хатогиҳою камбудиҳои роҳбарӣ. Акнун мо камбудию хатогиҳои роҳбаронро дида мебарем, ки ба нобарорӣ дучор гаштанд. Зеро муҳим аст, ки кадом хатоиҳо дигар такрор нагардад. Якум, надоштани маҳорати ҳисобгирии ҳама амалиётҳо. Роҳбари кордон бояд ҳама кору фаъолияташро то майдачӯйдаҳояш пешакӣ бояд ба ҳисоб гирад. Вай ҳеҷ гоҳ набояд масъалаи якбора пайдошударо ба қафо напартояд. Бисёрӣ корро баҳона накунад. Агар роҳбар ҳамин хел сабабҷӯӣ карда бошад, пас ин нишонаи беқувватӣ ва бесалоҳияти роҳбариро нишон медиҳад. роҳбаре ки муваффақу бобарор шуданӣ аст, вазифадор аст, то ки ба ҳамаи масъалаҳои ба кори вай вобаста бударо дуруст фаҳмида аз пайи иҷрои он гардад. Албатта дар ин кор вай бояд аз маҳорати кордонии ҷонишинҳояш ва мутахассисонаш истифода барад. дуюм, омода набудан ба ҳамдигарфаҳмӣ. роҳбари бо маҳорат бояд ҳамеша барои иҷрои он корҳое ки вай аз дигарон иҷроишашро талаб мекунад омода бошад. аз рӯи мақоли он ки ба касе ки зиёд дода шудааст, пас аз вай зиёдтар пурсида мешавад. инро бояд ҳама роҳбарон донанд ва аз рӯи он амал кунанд. сеюм, интизор шудан ба подоши дониш. ба ҷои он ки донишро ба кор сарф кардан, дар тамоми рӯи олам ба одамон барои донишшон пул намедиҳанд, балки барои амали иҷро кардаашон, барои кори кардаашон ва ё дигаронро кор фармуда тавонистанашон пул медиҳанд. чорум, тарсу ҳарос аз рақобати иҷрокунандагон. роҳбаре ки аз тарси он ки рӯзи ин иҷрокунандагонаш ҷои онро соҳиб мегарданд, бояд дилпур бошад, ки аз тарсу ҳаросро баҳс накунад. агар тарсидан гирад, пас аниқ ҷояшро дигарон гирифтанашон мумкин аст. роҳбари ба маънию дурандеш ҳамин нозукиҳои кори худро ба шогирдонаш меомӯзонад ва дар оянда ба ҷои худ онҳоро пешбарӣ мекунад ва аз ин албатта вай зиёдтар манфиат мебинад. роҳбаре ки ҳамаи кору амалҳои худро ба хубӣ медонаду ва мефаҳмад, ки аз дуруст истифода бурда тавонистани маҳорати корбарии худаш ва дигарон метавонад ки зиёдтар манфиат биёрад ва манфиат худаш ҳам бинад. панҷум, надонистани тасаввуроти дуруст. агар роҳбар тасаввуроти лозимӣ надошта бошад, пас вай аз баъзе ҳодисаю масъалаҳои ногаҳон пайдошуда худро гум карда нақшаи дуруст кашида наметавонад ва сабаронокии роҳбарии вай хеле паст мешавад. шашум, худпарастӣ. роҳбаре ки ҳамаи муваффақиятҳо ва бобарориҳою комёбиҳоро ба худаш нисбат медиҳад, бояд донад, ки аз ин кор зердастонаш меранҷанд. роҳбари оқилу доно ҳамеша ҳамаи комёбию пешравиҳою муваффақиятҳоро бо дигарон бо ҳам мебинад. вай бояд назорат барад, то ки шахсоне ки хеле хубу самаранок меҳнат карданд, қадрдонӣ карда шаванд. ҳафтум, худро дошта натавонистан, худро ба даст гирифта натавонистан. ҳамаи зердастон роҳбаронеро, сардоронеро ки ба эҳсосот дода шуда худашонро саривақт идора карда наметавонанд, дуруст ҳурмату эҳтиром намекунанд. ҳаштум, гум шудани боварӣ ва самимият. дурусттараш аз ҳамин ҷо бояд хатогии роҳбарро сар кардан лозим буд. роҳбаре ки ба вазифаи худ содиқ набошад, дер кор намекунад. бо ин хела шахс дигар муносибати дуруст карда намекунад ва ба бадбинии дигарон гирифтор мегардад ва ин барои вай подоши дуруст аст. содиқ набудан ба гуфтору ба рафтор ин яке аз сабабҳои нобарорӣ дар ҳамаи амалҳои инсоният мебошад. нӯҳум, худнамоӣ дар роҳбарӣ. роҳбари оқил ҳеҷ гоҳ бояд зердастонашро наҳарасонад, ба онҳо ҷабру зулм накунад. вай обрӯи эътиборашро
و با راه‌های دیگر، یعنی با همدیگر فهمی، راستقولی، عدالت پیشگی و کاردانیش به دست آورد. دهم، خودنمایش‌دهی به عنوان و به مقام. راهبری عاقل و دانا را به عنوان و به مقامش هم همه حرمت و احترام میکنند. خود تعریف کنی از حد زیاد، نشان دادن نرخ‌های خود، مدح و ستایش خود، این همه در پیش کاردانی و پاکی او هیچ است. ما عمومی کرده سهو و خطاهای راهبری را نشان داده توانستیم. همین خطاها را هم باعث نابرابری راهبران میگردد. اگر شما راهبر باشید و به خودتان باوری داشته باشید، پس حرکت کنید که همین کمبودی و خطاگی‌ها را تکرار نکنید. برای راهبری همه جا همین زمینه‌ها لازمند. یکچند ساحه‌هایی که به آنها راهبران نو معاصر ضرورند و برای آنها امکانیت‌های زیاد موجودند. یکم، بحران زمان حاضره شرایط به وجود آورده است که راهبران نو و سیستم سیاست و سیاست شناسی خیلی ضرورند. دوم، دیگرگونی‌ها در ساحه نظام بانکداری در نظر است و به این ساحه هم راهبران ارزنده ضرور است. سوم، در ساحه صنعت نیز راهبران نو ضرور است. راهبری نو در این ساحه باید که خوب کار کنند و به غیر از باوری زیردستانش را صاحب گشتن به آنها همیشه یاری ضروری رساند. چهارم، راهبران نو مذهب‌ها باید بسیارتر محتاجان را دستگیری کنند و به حل مسئله‌های روزمره آنها مساعدت کنند. پنجم، راهبران نو باید به سیستم حقوق، طب و ساحه دانش آموزی خیلی ضرورند. مخصوصا این ساحه آموختن و معلوماتگیری را علاهیده قید کردن ضرور است، زیرا باید آنها دانش‌های از مکتب گرفته را درست به عمل جاری کنند. هر چقدر زیادتر از نظریه دیده عمل را جاری نمودن ضرور است. ششم، باید به ساحه روزنامه‌نگاری نیز راهبران نو آیند، طرز کار را دیگر را بهتر گردانند. در همین ساحه‌های گفته شده برای راهبرانی مناسب، راهبری درست، راهبری کاردان، امکانات و شرایط‌های فراوان خیلی زیادند. زمانه تیز تغییر یابنده گردیده است. اکنون ضرور است که راه و اصول‌های وسیله‌هایی که با یاری آنها رفتار و افکار را، کردار آدمان دیگرگون کرده می‌شدند، باید به همین شرایط دیگرگون شده‌ای این زمانه مطابق گردانده شوند. راه پیشنهادهایی که در همین کتاب کرده شده است، راه عمومی پیشرفت و ترقیات را نشان می‌دهد. 5. راه صاحب شدن به کار خوب. همه آن معلوماتی که شما در این کتاب می‌خوانید، این محصول تجربه‌هایی میباشند که حاضران هزار کسان از آن استفاده بردند. معلوم می‌گردد که 5 شکل همجایه کردن خریداران و فروشندگان خدمت‌های شخصی موجودند. یکم، اداره خدمت کاریابی. شما باید فقط از خدمت اداره‌های با نفوذ و باوری بخش استفاده برید و آنها را انتخاب کنید. دوم، اعلان‌ها و رکلام‌ها. مجله و روزنامه‌ها را از نظر گذارید، ورق زنید و باید به حساب گیرید که فقط به همین اعلان‌ها باور کردن ممکن نیست. اگر کسی از خدمت آنها استفاده برده صاحب جاری دلخواهش گشته باشد، این بهتر است. نمونه اعلان شما را باید متخصصی این ساحه ها که همه طرف های بهترین شما را نشان داده میتواند سازد تا که در بکار گیرنده برای شما را بکار گرفتن هوسمند گردد. سوم، عریضه و درخواست ها. اینها را به سراغ شرکت ها و یا تاجرانی که به آنها همین خیلی خدمت رسانی ضرور است باید فرستانید. متن این عریضه یا اینکه درخواست باید خیلی دقیق کارانه نوشته شده با امضای شخصی باشد. همراه عریضه همچنین ورقه را با مهارت و استعدادتان و قابلیت
خودتون ilova карда равона карда метавонед. чорум пешниҳод кардани хизматрасониҳои худ бо воситаи шиносҳову дӯстон. хуб мешавад ки агар ба корфармоии ояндадору кордоне гуфтугӯ кунед. панҷум муроҷиати шахсӣ. дар баъзе мавридҳо беҳтаринаш ки он аст ки бо худи кордиҳанда рӯбарӯ гапзанон кунед. ин хеле беҳтар мебошад, вале шумо дар ин ҳолат ҳам албатта маълумотномаи пурраи худро ба пешниҳод ба он роҳбар пешниҳод намоед, зеро ки бисёр вақт роҳбарон бо муовинҳояшон ва мутахассисони зарурӣ албатта маслиҳат хоҳанд кард. тарзи сохтани ариза ва дархост. ариза ва дархостро хеле ботамкин ва дақиқкорона сохтан лозим аст. дар ин бора агар таҷриба надошта бошед, пас бояд ба мутахассиси ин соҳа муроҷиат намуда аз хизматрасонии вай истифода кунед. дар дархост бояд чунин маълумотҳо нишон дода шаванд. якум дар бораи маълумот. ба тарзи кӯтоҳ шумо дар куҷо ва кадом муассисаро омӯхта хатм кардаед. инчунин дастовардҳои худро оиди кадом фанҳо, кадом соҳаҳо баён кунед. дуюм фаъолияти кории шумо аз рӯи ихтисосатон. шумо бояд аз таҷрибаи корӣ пешинаатон ки дар куҷо бо суроға ва насаби роҳбаронро номбар карда оиди фаъолиятатон дар он ҷоро албатта нишон диҳед. сеюм маълумотномаҳо. қариб ки аксарияти ширкатҳо мехоҳанд ки ҳар чӣ қадар зиёдтар дар бораи фаъолияти меҳнатии пешинаи шахси ба кор гирифтаашон маълумот дошта бошанд. бо дархости худатон ё ба аризаатон чунин маълумотномаҳоро илова кунед. якум маълумот дар бораи корфармоёни пештараатон. дуюм устодоне ки аз онҳо омӯхтаед. сеюм тавсияномаҳои одамони соҳиби ҳурмату машҳур. чорум сурат, акс. ба дархост илова намудани аксатонро аз хотир набароред. панҷум илтимосу дархост оиди вазифа. махсусан шумо талабгори кадом вазифа буданатонро нишон надиҳед, зеро ин ба фоидаи ояндаи кори шумо намешавад. шашум мавҷуд будани таҷрибаву тахассуси лозимиро ба асос бунёд кунед, зеро ин барои вазифаи ояндадор шуданатон ба шумо лозим аст. оиди тахассуси худ муфассалтар гуфта гузаред, зеро ин ба ҳамон вазифае ки шумо интизор ҳастед зарур аст. ин ҳам яке аз қисмҳои зарурии дархост ё ариза мебошад ва мумкин аст барои ояндаи шуморо муайян кардан кӯмаки калоне расонад. ҳафтум пешниҳод оиди кор кардан дар давраи озмоишӣ. мумкин ки ин ногувор бошад, вале таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки агар шумо ба худ боварӣ дошта бошед, пас ин ҳеҷ вақт зарар намекунад. ҳамин пешниҳодот аз тарафи худи шумо онро нишон медиҳад ки шумо ба худ боварии комил доред ва аз уҳдаи он вазифае ки ба шумо месупоранд ба хубӣ мебаред. вале шумо бояд донед ки ин пешниҳоди шумо ба омилҳои зерин асос карда шудаанд. а. боварӣ ба худатон ки шумо аз уҳдаи ин вазифа мебаред. б. боварӣ ба он ки шуморо дар ҳақиқат баъди муҳлати озмоишӣ ба кори доимӣ хоҳанд гирифт. в. азми қатъии ҳамин вазифаро ишғол намуданатон. ҳаштум фаҳмидан ва огоҳӣ доштан аз фаъолияти корфармо. пеш аз он ки ба ягон ҷой ариза ё дархост кунед, аввал пешакӣ бояд ба фаъолияти ширкатҳо шинос шудан лозим аст. ҳамеша дар хотир доред, ҳуқуқшинос пеш аз ҳама он шахс нест ки ҳамаи қонунҳоро аз ёд карда тавонад, балки он аст ки аз ҳама зиёдтар далелу исботҳои заруриро омода карда барои ба мақсад расидан ҳаракат мекунад. агар ҳамин далелу мисолҳои шумо ақлона ва маънию мазмуни дуруст дошта бошанд, асоснок бошанд, пас ними ғалаба таъмин гардидааст. ин саршавии кор мебошад. аз дароз шудани дархост парешон нашавед, зеро ҳар як корфармо барои ба кор гирифтану
گرفتن متخصص صاحب تجربه ҳавасманд мебошад. муваффақияти бисёри соҳибкорон аз муовинҳои соҳиб таҷрибаашон хеле вобастагӣ калон дорад. барои ҳамин ҳам ба онҳо маълумотҳои зарурӣ лозиманд. боз ҳаминро дар хотир доред, ки қобилиятнокии шумо ва покизакории шумо дар вақти тайёр кардани дархостҳо шахси ба маърифату соҳибтаҷриба будани шуморо нишон медиҳад. вақте ин ки дархости шумо пурра тайёр шавад, он гоҳ бо ҳарфҳои калони чопӣ бар рӯяш ягон чиз нависед. масалан, маълумотнома оиди дар бораи Роберт Смит, номзад ба вазифаи котиби шахсии президенти Black Company Inc. ҳамаашро дар варақаи беҳтарин чоп кунед ва ба дохили коғазҳои ғафсе гузоред. агар шумо инро бо якчанд ҷой доданӣ бошед, метавонед суроғаашонро нав кунед. дар яке аз варақаҳои аввал бояд акси шумо ҷойгир гирад. ҳамеша фурӯшандаи моҳир ба худ эътибори ҷиддӣ медиҳад. ҳамин дархосте, ки шумо тайёр кардед, ин миёнарави байни шумою корфармо мебошад. агар шумо хизмати худро ба соҳибкор фурӯхта тавонед, он гоҳ мумкин шумо соҳиби вазифа ва маоши баланде гардед. агар шумо бо ёрии шӯъбаҳои бюрои кортаъминкунӣ кор ёфтанӣ бошед, пас бояд онҳоро ба нусхаи дархостҳоятон маълумотномаҳо таъмин кунед. ҳамин тавр шумо ба ҳама шароиту имконияти мусоидро сохта эҳтимолияти корёбиро зиёд мегардонед. кори табдилро ҷӯед. ҳар як инсон кори ба худаш маъқулро аз сидқи дил иҷро мекунад. рассом бо рангҳо кор мекунад, заргар бо дастонаш кор мекунад, нависанда бо сараш кор мекунад ва фикр мекунад. баъзеҳо ҷои худро дар тиҷорат мебинанд, дигарон дар саноат мебинанд. дар Америка касбу кори гуногуни зиёде ҳаст. мехоҳӣ фермер мешавӣ, ё ки мехоҳӣ дар соҳаи саноат кор мекунӣ, ё ки роҳиб мегардӣ, ё ки соҳаи ҳуқуқ, ё тиб, ё дигар соҳа, ё ин ки тоҷири муваффақ мегардӣ. якум, муайян намоед, ки ба кадом шуғл шумо таваҷҷӯҳу зиёдтаре доред. агар ҳамин гуна шуғл набошад, пас шумо онро ташкил намоед. дуюм, ширкатеро ё тоҷиреро муайян кунед, ки ба вай шумо коркарданӣ ҳастед ва дар бораи кордеҳи худ ҳамаи маълумотҳои зарурро маълум намоед. дар бораи сифатҳои шахсиаш ва имконияташ дар муваффақшавӣ. чорум, ҳамаи маҳорат ва имкониятҳои худро таҳлил намоед, ки шумо чиро пешниҳод карда метавонед. ҳамчунин нақша ва барномае тартиб диҳед, ки бо ёрии он шумо пешниҳодҳои худро ба муваффақият ба ҷо меоред. шумо бояд, ки ба пешниҳодҳоятон аввал бояд худатон дилпур бошед, боварии комил дошта бошед. панҷум, оиди он ки ба шумо ҷои кор зарур аст, аз хотир бароред. инчунин ба шубҳаю гумон роҳ надиҳед ва бояд ин сухани маълуму даҳонзадаи шумо ҷои кории холӣ доредро аз хотир бароред. худатонро ба он омода созед, ки шумо чӣ пешниҳоди муфиде карда метавонед. шашум, вақте ки ба сари шумо ягон фикр ва ё нақша барномае пайдо мешавад, дарҳол онро ба варақе навишта гиред. баъдтар онро ба коркарди пуррааш аз нав навишта гиред. ҳафтум, баъди ин пешниҳоди худро ба шахси мутасаддии соҳибҳурмату кордоне супоред ва боқимондаи корро вай худаш иҷро хоҳад кард. ҳамин ширкату корхонаҳо барои ба даст овардани кормандони боистеъдод ҳавасманд мебошанд, зеро ин кормандон ба муассисаи онҳо фоидаҳои калоне меоранд. мумкин ки ин кор чанд рӯз ё ин ки чанд ҳафтаҳо тӯл кашад, вале фоидаи ин кор оянда ба шумо ҳаматарафа маълум мегардад. ин пешниҳодот афзалиятҳои зиёде дорад. маълумаш вақт мебошад. бисёр вақт сарфаи вақт аз 1 то 5 сол агар ба мақсадрасӣ бошад, он гоҳ мумкин зиёдтарро ҳам ташкил диҳад. ҷамъият ба шумо мадад мекунад.
ҷамъият ба шумо мадад мекунад. ҳар он шахсе ки мехоҳад ки хизматрасонии худашро бо муваффақият фурӯхтанӣ мебошад, бояд ба дигаргуниҳое ки дар муносибати байни корфармо ва кормандони кироя шудаанд эътиборе диҳад. намудҳои ҳамкории байни ҳамдигарӣ байни гурӯҳҳои корфармоён, дуюм кормандони кироя, сеюм ҷамоае ки ба онҳо хизматрасонӣ карда мешавад, хеле зиёд шуда истоданд. ин муносибатҳои нав бо сабабҳои зерин муайян карда мешаванд. якум, ҳам соҳибкор ва ҳам корманди кироя ба ҷамъият самаранок бояд хизмат кунанд. каме пештар ҳам корфармо ва ҳам корманди кироя ба ҳамдигар аввал савдо карда, баъд шартнома имзо карда ба кор сар мекунанд ва акнун ба ин тарафи сеюм, яъне ҷамъият ки ба вай ба ҷамъият хизмат мерасонанд ҳамроҳ мешавад. ба ҳисоби китоби дуруст ва хизматрасонии босифат бояд шиори имрӯза гардад, зеро ин ҳам соҳибкор ва ҳам корманд ба ҷамъият хизмат мерасонанд. агар ба онҳо сифатҳои хизматрасониро паст кунанд, пас ҳамаи имтиёзҳо аз онҳо гирифта мешавад ва онҳо аз ҳамаи имтиёзҳо маҳрум мегарданд. ҳамаи мо давраҳоеро ки корманди соҳаи газ дарҳои ҳуҷраҳои одамонро хеле бозарб куфта ба соҳибони ҳуҷраҳо бо ғазаб чӣ маро маътал мекунед мегуфт дар хотир дорем. ҳоло бошад дигаргуниҳои калоне мебинем. акнун шахси ҳамаи хизматҳоро иҷро мекардагӣ хеле боодобона ва хушмуомила рафтор мекунад. дар солҳои буҳронӣ ман якчанд моҳ дар мавзеъҳои ангишткоркунӣ Пенсилвания сабабҳои паст шудани ин соҳаро, пастравиро ва коҳиш ёфтанашро таҳлил мекардам. маълум гардид ки роҳбарони шахтаҳо кормандони кироя бо шартномаҳои қалбакӣ сохта ба ҳамин нархи ангиштро хеле боло бурданд ва бадтар ин роҳи хатои пешгирифтаашон. аз ҳамин ҳисоб нархи ангиштро хеле ҳам боло бурданд ва бадтар аз ин роҳи хатогии гирифтаашон, хатогии кардаашон хеле пушаймон шуданд. зеро акнун ин кори онҳо ба пайдошавии тиҷорати нав, яъне коркарди нефт ва тиҷорати таҷҳизотҳои нави гармидиҳӣ бо воситаи дигар навъи сӯзишвориҳо хеле зуд тараққӣ карда рафт. маҳз ана ҳамин таърих барои фаҳмидани он ки ҳеҷ кас аз сади худаш болотар ҷаҳида наметавонад ва ҳамин зиндагии мо ва тарзи муносибати мо вобаста мебошад, фаҳмидан мумкин. агар барои назорат бурдани тиҷорат, молия, нақлиёт омилҳо бошанд, пас ҳаминхела омилҳо барои назорату муносибати байни одамон низ ҳастанд ва маҳз ана ҳамин омилҳо вазъияти иқтисодии онҳоро муайян мекунанд. се роҳи худбаҳодиҳӣ. дар боло мо роҳҳои самараноки хариду фурӯши хизмати шахсиро гуфта гузаштем. ҳар шахсе гуфтаҳои болоро таҳлил намуда хулосабарории дуруст набарорад, пас ба муваффақият умед набандад, зеро ки ҳар як шахс бояд хизматрасонии худашро фурӯхта тавонад. миқдор ва сифати он ба муҳлати шартнома ва маош таъсири калоне мерасонад. барои он ки хизматрасонии шахсиро ба муваффақият фурӯшад, бояд шумо аз рӯи формулаи, яъне рамзи ККС ё ин ки миқдор, сифат ва қувваи рӯҳ МСК дар ҳамкорӣ амал намоед. ин ба шумо муваффақияти комёбиро кафолат медиҳад ва шумо бобарор хоҳед гашт. ҳамин формуларо ҳамеша аз хотиратон набароред, яъне формулаи миқдор, сифат ва қувваи рӯҳро. инро шиори худ кунед, хоҳиши худ гардонед ва одати худ гардонед. акнун барои дурусттар фаҳмиданамон таҳлил мекунем. якум, сифати хизматрасонӣ. ин коркунӣ ва ӯҳдабароӣ ба ҳамаи ҷузъиёташ ба дараҷаи аъло ки ба ҳамаи фикру андешаҳо фақат барои беҳтар шудани хизматрасонӣ нигаронда шуда бошад. дуюм, миқдори хизматрасониҳо. ин одати пурра хизматрасонӣ ҳамон вақт
ҳои лозима буда. албатта бояд маҳоратро низ такмил додан зарур аст ва бигузор ин одати доимӣ шуда монад. сеюм, қувваи рӯҳ ки ҳамеша илҳомдиҳанда, рӯҳбаландкунанда аст ҳамкорӣ, ин муносибат, хуб рафтори нек бо муовинҳо, бо дигар кормандон, бо ахлоқи намунавӣ доштан дар кор мебошад. ҳамин тавр фақат миқдор ва сифат нокифоя мебошад. хислатҳо, рафтору кирдоре ки дар вақти хизматрасонии шумо дар охир омили муайянкунандии натиҷаи кори шумо мебошад ва аз ҳамин ҳам даромад мегирифтаатон ва муҳлати кор вобастагӣ мебошад. аз ҳама зиёдтар дар ин бора Эндрю Карнеги далолат мекард. вай мегуфт ки ҳеҷ гоҳе шахсеро ки бо илҳом ва рӯҳи баланд аз сидқи дил кор намекунад ва кор ба ширкатҳояш қабул намекунад. ҷаноби Карнеги худаш бояд кормандонро маъқул мекард ва бовар мекард. вай ба бисёриҳо ки ба ҳамаи ҳамин талаботҳояш мувофиқ буданду муносиб буданд барои кор ва оянда барои сарватмандшавиашон ёрии амалии зиёде расонда тавонист. касеро ки ба талаботҳояш ҷавобгӯ набошанд ба дигар ширкатҳо равона мекард. шахсеро ки бо дили кушоду соф дар муносибати хеле хуб ва ҳамеша бо табъи хуш, албатта дорои хислатҳои зарурии инсониро доро мебошад ки баъзан камбудиҳои миқдор ва сифатро ноаён мекунанд. албатта ин ба ҳама маъқул аст. ҳар чӣ ки набошад ҳам рафтори хубу кирдори некро ҳеҷ чиз дар ин олам иваз карда наметавонад. худпараст ва ё дӯстдори касон. хизматрасонӣ ҳам чун мол ва маводи истеъмол мебошад. ба ин соҳа низ ҳамаи қоидаҳои умумии тиҷоратӣ ва савдо дахт дораду амал мекунад. дар ин бора ҳамеша ёдрас кардан лозим аст, зеро шахсе ки хизматрасониҳои худро мефурӯшанд ҳамин хатогиҳоро такрор мекунанд. онҳо худро аз ҷавобгарӣ озод ҳис мекунанд. давраи худпарастӣ кайҳо гузашта рафтааст ва дигар аслоҳо бар намегардад. онҳоро дӯстдорони инсонҳо берун карданд. қадру қимати маҳорати ақлонии шуморо аз рӯи даромади ба даст овардаатон дар натиҷаи фурӯши хизматҳои шахсиятон муайян карда мешавад. агар нархи маҳоратҳои ақлонии шумо муайян карданӣ шавем, бояд даромади солонаро ба 16666 зарб кунем. ин аз ҳақиқат дур аст. агар инро ба даромаде ки ба шумо аз ҳисоби маблағи ба банкҳо гузоштаатон ба даст меоред, ин қариб 6% солонаро ташкил медиҳад. худатон қоил хоҳед шуд ки пул ҳеҷ гоҳ аз маҳоратҳои ақлонӣ боло наmeистодааст. ақлу хиради расоро агар аз рӯи қоидаҳои умумӣ фурӯхта шавад, пас ин сармоягузории дилхоҳест. назар ба он соҳибкории оид ба истеҳсоли маҳсулотҳо болотар мебошад. сабаб чӣ? барои он ки вай ҳеҷ гоҳ беқурб намешавад. на дар солҳои буҳронҳо, на дар ҳолатҳои беқурбшавии пул қадру қимати худро гум намекунад. ақлу хиради расоро дуздида намешавад. ақли хиради расоро бой дода намешавад ва ақлу хиради расо аслоҳо гум намешавад. пуле ки кор намекунад ва боақлона ба он муносибат карда намешавад, маблағ намеорад, вай ба монанди реги баҳрӣ мебошад ки дар вақти ба даст гирифтан аз мобайни ангуштҳон рехта меравад. 33 нобарорӣ. бузургтарин фоҷиаи ҳаёти ин дар он аст ки касоне ки мехоҳанд тағйироте дар тақдир кунанд ба нокомӣ дучор мегарданд. бояд гуфт сафи нобаророн нисбат ба шахсони муваффақ зиёдтаранд. ман дар натиҷаи таҳлили таҳқиқи амалҳои ҳазорон ҳазор шахсонро дида баромадам ки 98% онҳо шахсони нобарор буданд. аз рӯи таҳлилу таҳқиқҳои худ ман хулоса баровардам ки умуман 33 намуди ноомади кор нобарорӣ мавҷуд аст ва ё ин ки ин 33 сабабҳои асосии мағлубшавӣ вуҷуд дорад, вале боз 13 усулест бо онҳо роҳ ба сӯи муваффақият кушода мегардад.
аввал мо он чӣ ки ба нобарорӣ дахл дорад дида мебарем. Шумо ҳам бо диққат ҳамаи ин рӯйхатро хонда бароед ва мумкин аст ки пай баред ки байни шумо ва муваффақият чиҳо истодааст. Якум, меросӣ. ин камбудӣ хеле назарногир аст. агар шумо аз худӣ ҳиссиёти баланд дошта бошед, пас бо ёрии усулҳои мо гуфта метавонед ба тезӣ ин камбудиро ислоҳ намоед. ба ёрии маркази хирад ин боз ҳам хубтар иҷро мегардад. ба ҳисоб гиред ки аз ҳамаи нобарориҳо ин аз ҳама тезтар ислоҳшаванда ва дигаркунанда мебошад. дуюм, надоштани мақсаду ҳадафҳои аниқу мушаххас дар зиндагӣ. агар шахс дар ҳаёт ягон мақсаду аниқе надошта бошад, пас аз вай ба муваффақият умед бастан нашояд. сеюм, надоштани иштиёқ ба худогоҳӣ ва пешрафту муваффақӣ. мо пешниҳод мекунем ки ба шахсоне ки ба зиндагию тақдири худ бепарво мебошанд ва онҳо хоҳони пешбурди кору зиндагӣ нестанд, аслоҳо умед набандед. бастан ба онҳо умед кардан нашояд. чорум, таҳсилотҳои нопурра. ин камбудии ислоҳшаванда аст. таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки ба шахсоне дониши чуқур дошта бештар шахсоне дохил мешаванд ки худомӯзӣ ва худтарбиякунӣ намуданд. ягон донишгоҳи бақувваттарини рӯи олам ҳам аз шумо шахси маълумотдор намесозад. шахси соҳибмаълумоту донишманд он шахсест ки дар ҳаёт ҳама чизи лозимиро бе маҷбуркунии дигарон меомӯзад ва ба худ мегирад. дониш худаш қадраш паст аст, вале вақте ки ин донишро дуруст ба амал мегардонанд ва самар медиҳад, ана он гоҳ қадру қимати вай баланд мегардад. яъне қадру қимати донишро донишмандон баланд мегардонанд. панҷум, надоштани иродаи мустаҳкам ми интизомнокӣ. бо воситаи худро назорат бурда ба назму тартиб будан ба амал намоед. ин маънои онро дорад ки ҳар як инсон бояд ҳамаи сифатҳои манфии худро назорат бурда истад. пеш аз он ки шумо вазъиятро назорат баред, аввал худатонро назорат кунед. назорат баред, худтарбиякунӣ кунед. ин яке аз корҳои вазнинтарини ҳар як шахс мебошад. агар шумо ба худатон ғалаба накунед, пас шумо мағлуб мешавед. дар як вақт шумо ба оина нигоҳ карда дар худ дӯсти беҳтарин ва ё ин ки душмани қаттолтаринро дида метавонед. ана барои ҳамин ҳам ҳамеша аз пеи худ ислоҳкунӣ шавед. шашум, саломатии нохуб ё нороҳатии ҷисмонӣ. бе саломатии мустаҳкам ба муваффақият умед бастан ҳам нодуруст аст. аммо бисёр сабабҳоеро ки беморӣ оваранда мебошанд, назорат бурда дуруст кардан мешавад. асосан, якум, хӯрокҳои бад. дуюм, ақлу ҳуши худро идора карда натавонистан ва одати ҳама вақт дар бораи корҳои манфӣ фикр кардан. сеюм, аз ҳад зиёд машғулиятҳои шаҳвонӣ машғул шудан ё ин ки тамоман ба машғулиятҳои шаҳвонӣ машғул нашудан. чорум, камҳаракатӣ ва ба варзиш машғул нашудан. панҷум, камбудиҳои ҳавои тоза, нафасгирии нодуруст душвор шудан. албатта шумо бисёри инҳоро ислоҳ карда метавонед ва аз дасти ҳар як шахс меояд. камбудии ҳафтум, таъсироти муҳити гирду атроф, махсусан дар давраи бачагӣ. беҳуда нагуфтанд ки себ аз дарахти себ дуртар намеафтад. бисёр шахсоне ки ба авбошию ҷинояткорӣ майлу рағбат доранд, ҳамаи инро онҳо аз муҳити гирду атрофашон дар давраи бачагӣ омӯхтаанд. шиносҳою ҷӯраҳои бад ҳам одатан дар давраи бачагӣ пайдо мешаванд, сар мешаванд. ҳаштум, корҳоро ба рӯзи дуюм ва рӯзи дигар ақиб партофтан, танбалӣ кардан. яке аз сабабҳои хеле ҳам маъмули нобарорӣ ҳамин мебошад. оқибпартоӣ ва танбалӣ оқибатҳои нохуше дорад. ҳар кас ҳам метавонад корро ба қафо партофтан гирад. бисёрҳо фурсати мусоидро интизоранд. аслоҳо интизор нашавед ва мумкин аст ки ин фурсат умуман нашавад. ба амал кардан сар кунед. аз ҳамаи шароиту имконоти дар даст доштаатон истифода баред.
ба пеш равед. шахсе ки нӯҳум надоштани суботкорӣ барои ба мақсад расидан. бисёриҳо амалеро оғоз мекунанд, вале ба охир намерасонанд. ба болои ин онҳо ба нишонаҳои нобарорӣ эътибори зиёд медиҳанд. суботкориро ба ҳеҷ чиз иваз карда намешавад. шахсе ки суботкориро шиори худ қарор медиҳад, албатта ба мақсадаш мерасад. суботкорӣ низ ҳамчунин ақлу хирад дар бозор харидаю фурӯхта намешавад. даҳум, сифатҳои манфии хислатҳо. шахсе ки дар худ ҳисси бадбинӣ ба дигаронро ҷой мегиронад, асло комёб намегардад. муваффақият фақат ба шахсони пурқудрате ки ба дигарон ҳамкорӣ мекунанд насиб мегардад. умуман ягон кас бо шахси нофораму бадмуомила ва дурусту дағал ҳамкорӣ намекунад ва кардан ҳам намехоҳад. 11. назорат карда тавонистани майлу ҳиссҳои шаҳвонии худ. қувваи шаҳвонӣ яке аз қувваҳои ҳаракатдиҳандаи инсон мебошад. аз сабаби он ки ин қувва ба ҳиссиёт вобастагии калоне дахт дорад, пас қувваҳои ақлу хирад, эҳсосот, ҳиссиёт онҳоро дуруст кор фармуда аз болояшон назорат кардан шарт ва зарур аст. 12. майлу хоҳиш ба бозиҳою корҳои нодуруст. хоҳишҳои бемаънӣ бо бохти миллионҳо сабаб гардиданд. мисоли зиндаи инҳо Уолл Стрит 29 мисоли шуда метавонад. дидан мумкин аст ки одамони зиёде ба амалҳои хатаровар бо саҳмияҳо соҳиби пул шуданиянд ва ё қиморбозӣ ки оқибатҳояш бад аст машғул мешаванд. 13. нобоварӣ ба қабули қарор. шахсе ки қарори дуруст қабул мекунаду вале тез аз баҳраш мебарояд, вай тарсончики гузаро аст. шахсе ки умуман қарор қабул карда наметавонад, боз ҳам тарсончактари тарсончакҳо аст. дудилагӣ ва сустиродагӣ инҳо дугонаҳоянд ки яке аз онҳо ҷое ки ҳаст, пас дуюмаш тез меояд. ҳардуи ҳаминҳоро пешакӣ нест кунед, то ки худи шуморо ба нобарорӣ накашад. 14. ягон то ё ин ки якчандто аз ин 6 нишонаҳои тарсро дар қисми охири китоб таҳлил кунед. агар шумо ҳамин тарсҳоро пурра бартараф накунед, пас шумо дуруст амал карда наметавонед. 15. ҳамсари номуносиб. ин яке аз сабабҳои пангаштии нобарорӣ мебошад. муносибат дар заношӯӣ дар ҳамсарӣ бояд хеле самимона бошад, зеро ин ҷо муносибатҳои маҳрамона ҷой дорад ва боварӣ ба якдигар хеле зарур буда аввалин дараҷа мебошад. худи интихоби ҳамсар ин аллакай як нишонаи пешравист ва ё нобарорӣ бошад. барои ҳамин ҳаракат кунед ҳамсари муносибу оқилу доноро ба худ, ҳамсари мувофиқро интихоб кунед. 16. эҳтиёткории зиёдатӣ. шахсе ки аз имконияту шароити ба вай додашуда, шароити мусоиди ба вай худо додашуда дуруст истифода намебарад, пас вай пасмондаҳоро соҳиб мегардад. эҳтиёткории бемавриду аз норма зиёдатӣ монанди беэҳтиётӣ монанд аст. аз ҳардуи инҳо эҳтиёт шудан лозим аст. зиндагии худаш асосан имкониятро фароҳам меоварад ва аз он дуруст истифода бурдан зарур аст. 17. интихоби нодурусти ҳамкорон дар тиҷорат. ин ҳам яке аз сабабҳои панҳшуда гардида мебошад. вақте ки шумо ба касе хизмат карданӣ бошед, пас шуморо зарур аст ки кордиҳандаи ояндаи худро кӯркӯрона интихоб кардан лозим нест. роҳбари шумо аввал бояд шахси оқилу доно ва одил бошад ва дигараш ин ки бояд муваффақу бобарор бошад, зеро вай барои шумо ҳамчун шахси ибратомез мегардад. мо ба ҳамонҳое монанд шудан мехоҳем ки дар ҳамкорӣ беҳтаринҳо бошанд. ба онҳое хизмат кунед ки шахсони сазовору арзанда бошанд ва кордону муваффақ бошанд. 18. хурофотпарастӣ ва бовар кардани
خرافات این یکی از نمودهای نوبراری است. شخصی با براری موفق عقل و خردی آزاد دارد و از هیچ چیز ترس و وهم ندارد. 19 انتخاب نادرست شغل یا اینکه وظیفه و کار. با آن کاری که شما دلگرمی ندارید پیشرفتن موفق گردیدن غیر امکان است. اگر شما خدمت خود را فروختنی باشید پس به شما انتخاب کسب وظیفه لازم است. برای همین هم باید شما به خود راه و کار را انتخاب کنید که با تمام هستی به آن بند باشید. 20 حرکت ناکفایه این مرکزانده نشده. همان شخصی که همه کاره است همه کارش دیر نمی پوید. یک باره به چند جای دویدن و به چند کار دست زدن ممکن نیست. این نادرست است. همه قوه غیرت خود را به کار اساسی و مقصد معین صرف کنید. عادت بی‌حساب کتابی. بی‌حساب کتابی بی سر و سامانی هیچ کس را به مقصدش نرسانده است، زیرا وی همسایه و همسفری فقیری است. خود را به صرفه‌کاری تلقین دهید. یک قسم درآمد خود را جمع کنید. اگر در بانک حساب داشته مبلغ جمع کرده باشید پس این دلپوری شماست. اگر شخص بیپول باشد وی به کار کم‌مزد هم راضی می شود و بعضا به منتداری رازگی می دهد. 22 نداشتن شوق و ذوق دلگرمی. شما حرکت کنید که با شوق و ذوق و دلگرمی از تحت دل صاحب چیزی گردید. بغیر از این دلگرمی و شوق و ذوق در همه کار در زندگی همیشه ضرور است. 23 بی‌صبری و بی‌طاقتی. بی‌صبری و بی‌طاقتی این نشانه های آن است که شخص دیگر میل و رغبت آموختن و از خود کردن را ندارد. نمودهای اساسی بی‌صبری و بی‌طاقتی در عرصه سیاست، نژاد، مذهبی عاقبت‌های ناخوش می‌آورند. شخص بی‌صبر و بی‌طاقت خیلی کم پیش می‌رود و بسیار پیشپا می‌خورد. 24 همکاری کردن نتوانستن با دیگران. بسیار شخصان وظیفه، جای کار، منصب را با سبب با دیگران همکاری کردن نتوانستن از دست می‌دهند. عادتاً سبب مذکور با یک جایگی با دیگر سبب‌ها وا می‌خورد. راهبر خوب و صاحبکار کاردان و خردمند هرگز به این کار زیردستانش راه نمی‌دهد. 25 از حد گذشتن. یکی از همه بدترین خصلت‌ها این خود را داشته نتوانستن. نوشیدن می و می پرستی و میل و خواهش به مناسبت‌های شهوانی می‌باشد. کسی که اینها را از حد لازمه می‌گذراند پیشرفت شده نمی‌تواند. 26 صاحب شدن به مبلغ مفت، یعنی کار نکرده بایگری رسیده ماند. این اساساً به شخصانی که صاحب میراث می‌گردند دخل دارد. این ثروت بی رنج و بی زحمت به دست آمده است. مانع پیشروی موفقیت میباشد. ثروتی ناگهان آمده یعنی از میراث آمده از فقیری هم خطرناکتر است. 27 نداشتن صداقت و وفا. حرمت و صداقت را از جوانی باید احتیاط کرد. گم کردن آن، از دست دادن آن آسان است. برای این همیشه عقل و خرد را درست کار فرموده توانستن ضرور است. حرمت و صداقت را نگاه داشتن شرط و ضرور برای زندگی آینده ضرور است. 28 خودبینی، منمنی و خودنمایی، شهرت پرستی. این کمبودی‌ها از دور هم نمودار شده می‌ایستند و همچنین چراغی که راهنما دیگران را هشدار می‌دهند که این شخص از این شخص دورتر گردند. گرچند صاحب موفقیت گردد هم این خیلی شخصان دیر نمی‌پوید. 29 به جای عقلانه فکر و اندیشه یا تحلیل کردن بسیاری ها خیلی تنبل و کاربزارند. همچنین بی‌فرقند و کنجکاو نیستند. مسئله ها را به جای درست تحلیل کردن و خلاصه برآوردن فکر دیگران را قبول میکنند و اکثرا تخمینا کار کردن میگیرند که این تماما نادرست است. 30 نداشتن مبلغ. این هم سبب پنگشته می باشد.
аз надоштани маблағи кофӣ ҳамчунин бетаҷрибагӣ низ баъзеҳо нобарор мешаванд ва агар шумо маблағ ҷамъ кунеду ба шуморо ёрӣ диҳанд ва дастгирӣ кунанд, албатта соҳиб обрӯю сарватманд мегардед. 33 ин қисмро худатон бояд нависед. мо барои шумо ин қисмро гузоштем ки агар бо шумо боз ягон сабабҳои махсусе дошта бошед. мана ба шумо ҳамин 33 сабабҳои нобарорро гуфта гузаштем. агар шумо аз ин рӯйхат чизеро нафаҳмидед, пас аз ягон наздиконатон ки шуморо хеле хуб медонанд хоҳиш кунед, то ки ба шумо якҷоя ҳамин пунктҳоро аз нав дида бароянд ва асло аз худ шахси ноумед насозед. бисёриҳо худро аз дигар тарафҳо дида наметавонанд, чӣ хеле ки онҳо бо чашми дигарон менамоянд. шумо ноумед нашавед, ба пеш равед ва албатта соҳиби ҳурмату эҳтиром мегардед ва ғалаба насибатон мегардад. яке аз мақолҳои гузаштагон ин худатро шинос мебошад. шумо бояд аз ҳама хусусиятҳои асосиро, яъне худатонро аввал бояд шиносед. шумо бояд аз ҳамаи хусусиятҳои савдо ба пуррагӣ огоҳ бошед. айнан ҳамин тавр оиди хариду фурӯши хизматҳои шахсӣ ҳам бояд ҳамаи хусусиятҳоятонро ба ҳамин майда чӯйдаҳояш бояд донед. шумо бояд тарафҳои сусту манфии худро донед. барои ислоҳи ин камбудиҳо ҳаракат кунед. ҳамчунин қувваю қудрати тавоноии худро донед. ҳаматарафа худро таҳлил карда омӯзеду худро шиносед. беҳурматию беэътиборӣ ба худ як ҷавоне ки аз як тоҷири машҳур ҷои кор хоҳиш мекард нишон дода даем. ҷавоне бо як тоҷире вохӯрда оиди кор суҳбат мекардам. аввалаш ин ҷавон таассуроти хеле хубе нишон дод ва вақте ки аз вай пурсиданд ки вайро чӣ қадар маош қаноат мекунад, ин ҷавон ҷавоб дод ки ман оиди маблағ, оиди маош ягон фикре накардам. нигоҳ кунед, надоштани ҳадафу мақсади аниқ дар зиндагӣ. мутахассиси корхона гуфт, ин тавр бошад, мо ба шумо ҳамон қадар маблағ медиҳем ки шумо чӣ қадар баҳо доред ва ба шумо як ҳафта муҳлати озмоишӣ медиҳем. ман розӣ нестам, гуфт ҷавон, зеро дар ҷои пештара кор мекардам аз ин зиёдтар маблағ мегирифтам. ҳаминро дар тӯли ҳаёт аз хотир набароред ки агар шумо ба кори нав рафтанӣ бошед, пас бо боварӣ бояд донед ки қадру қимати шумо хеле баланд меистад. албатта як масъалаи пулу маблағ ёбӣ бошад, пас масъалаи дигар ин баланд будани нархи амали шумо ва худи шумо ҳастед. бисёр касон талаботҳои худро ба имкониятҳои худашон надониста хато мекунанд. ҳамаи дархосту маблағ доштани қадру манзалате надорад, бе он ки худи шумо ба чӣ меарзед. нархи худатон, нархи шумо хеле баланд аст. нархи шумо, қадру қимати шумо аз ташкилотчигӣ, маҳорату истеъдоду кордонии худи шумо вобастагии калон дорад ва қадру қиматон бо ҳамин муайян карда мешавад. шарту шароитҳои шумо кадомҳоанд? агар шумо хизмати худро фурӯшед, пас албатта натиҷаи солонаро дида баромада таҳлил намудан шарт ва зарур аст. ин таҳлилҳои солона ба шумо имконият медиҳад ки аз камбудиҳои гузашта хулосаи даркорӣ бароред. хулосабарорӣ карда дигар онҳоро такрор накунед ва сифату самараи коратонро беҳтар гардонед. ин таҳлил ба шумо имконият медиҳад то ки донед ки шумо як қадам ба пеш рафтед ё ки дар ҷои худ истодаед ва ё ин ки оқибравӣ карда истодед. албатта шахси муваффақу кордон ному неку кордонӣ ва намунаи дигарон мебошад. ҳамин таҳлил ба шумо имкон медиҳад ки шумо фаҳмида метавонед ки пеш рафта истодед ва ин пешравӣ гарчанде хеле кам бошад ҳам, ба ҳар ҳол ин чизи ҳаётан зарурист. шумо ҳамин ҷанбастро метавонед дар охири ҳар сол кунед ва ба дастовардҳоятон худатон ақаллан фикран шинос шуда худро муборакбод гӯед. ба шумо оиди ин худталқинкунӣ
саволҳое ки дар поён оварда мешавад ёрии калом мерасонад. Яъне худро таҳлил карда тавонистан лозим аст ва ин саволҳоро хеле хуб истифода баред, онҳоро аз назар гузаронед. Бигузор ягон шахси наздикатон ин ҷавобҳоро тафтиш кунад. 28 саволномаи пурсишҳои худ. Якум: оё ман ба мақсади мароми худам ки барои ҳамин сол муайян карда будам расидам? Шумо метавонед барои худ ҳалли ягон масъаларо ҳадафи худ, мақсади худ қарор диҳед. Дуюм: оё ман хизматрасониро ба сифат ва бо маҳорат ба ҷо овардам ва мумкин ки боз ҳам сифаташро баландтар карданам лозим буд? Сеюм: оё ман мувофиқи қобилияти доштам миқдоран хизмат расонида тавонистам? Чорум: оё ахлоқу рафтори ман ба ҳамкоронам қобили қабул буд? Панҷум: оё ман одати оқибпастоӣ ва сустиро гум кардам ва агар ҳа, то кадом дараҷа? Шашум: оё ман одату рафторҳоямро беҳтар кардам ва агар ҳа бошад, пас чӣ тавр? Ҳафтум: оё ман барои иҷрои нақшаҳое кашидаам содиқона ва бо тамоми ҳастиям амал кардам ва корро то ба охир бурда расонидам? Ҳаштум: оё ман муяссар гаштам ки ба тезӣ қарори дурустеро қабул кунам ва оё дар ҳама ҳолатҳо ҳамин тавр амал кардам? Нуҳум: оё ман аз уҳдаи пасисар кардани ҳамон 6 нишонаҳои тарсу ваҳм баромада тавонистам? Даҳум: оё ман хеле эҳтиёткор будам ва ба беэҳтиётӣ роҳ додам дар вақти ба сӯи мақсад ба пеш рафтанам? 11: оё муносибатҳои ман бо ҳамкоронам хеле хуб буд ё не дар ин қисман гуноҳи ман ҳам оё ҳаст? 12: ман қувваро ва тавоноии худамро беҳуда сарф накардам ва ба қувваю ақли худро якҷоя карда барои иҷрои мақсадҳоям равона карда тавонистам ё не? 13: оё дар муносибатҳо бо дигарон ман худдорӣ карда тавонистам ва ақлу зеҳни худро аз каҷгоиҳою каҷфаҳмиҳо раҳо карда тавонистам? 14: оё ба кадом тарз ман метавонам маҳорати кордонии худамро такмил диҳаму пеш барам? 15: оё ман аз баъзе одатҳои сустиҳои худам ҳадду ҳудуди худро риоя накардам? 16: оё ман худбовару худпараст набудам? Ба таври ошкоро ва ё пинҳонӣ бояд иқрор шавад. 17: оё муносибати ман бо ҳамкорон ҳамон тавре буд ки онҳо аз ман чашмдор буданд? 18: оё қарорҳои ман асоси дурусте доштанд ва ба гумону шубҳаҳо ё таҳлили дурусти ҳамаи факту рақам ва натиҷаҳо ба даст омада буданд? 19: оё ман ба сарфи пурсамари вақт, даромаду хароҷотҳо ба дидану таҳлил кардану хулосабарорӣ кардан одат кардам? 21: оё чӣ хел карда вақтро дуруст истифода карда тавонистам? одатҳоро тағйир додан лозим аст, то ки дар соли нав соҳиби комёбиҳои калон гашта ба пеш рафтан зарур аст. 22: оё ман ба ягон кори хатогӣ карда будаму ва бо ақли солим ҳамаи хатоҳоямро ислоҳ карда тавонистам аз уҳдааш баромадам? 23: оё ба кадом роҳе номгӯи хизматрасониҳоямро зиёд карда метавонам ва ҳамчунин оё ман сифати онҳоро, миқдори онҳоро баланд бардоштаю зиёд карда метавонистам? 24: оё ман ба ягон шахс ноҳаққона, ноадолатона рафтор карда бошам
و سببش چی باشد؟ برای این کی گناهکار باشد؟ 25. آیا که اگر من خودم خدمترسانی خودم را بهادهی کنم من از این راضی می شدم یا اینکه از خدمت دیگران استفاده می بردم؟ 26. آیا من کاری درست و طبع دلم را انتخاب کردم و اگر نباشد پس سبب چرا؟ 27. آیا خریداران خدمترسانی های من از کاری من راضی اند و اگر نه سببش چی؟ 28. حاضر بهادهی به موفقیت کاری من چه خیلی است اگر که به عامل های پیشروی و کامیابگردی اساس کرده شده باشند؟ آشکارا و روی راست و حقانی جواب دهید. در حالت ضروریت از خدمت شخصی که به شما به هیچ ترس و استحاله راست گپ را میگوید و استفاده کنید. اگر بعد پوره خوانده شدن این قسم شما با مضمون و ماهیتش صرفا رفته پس شما الکی برای ساختن نقشه خدمترسانی پوره تیار می باشید. ما از این قسم همچون طرز های بنقشه‌گیری، برنامه سازی، خدمترسانی ها همچون عامل اداره کنی و نوبراری در اداره کنی و سبب های اساسی کمبودی ها در زندگی را با سوال ها به خود مراجعت کردن را نشان داده شده. در وقت تحلیل و بررسی کردن دیده برآمدنتان لازم است. برای همین هم چیزها را دانستن و عمل کردن برای پیشروی و موفقیت صاحب گشتن خیلی ضرور می باشد. این کتاب نه تنها در خرید و فروش خدمترسانی های شخصیتان بلکه در گرفتن مصلحت های شخصان موفق و باقرار و عاقل و خردمند به شما کمک و مدد زیاد می رساند. این کتاب به راهبران و مدیران، سرداران و متخصصان، کارفرمایان مددگاری بی‌بهای می باشد. همچنین یاردمچی بی همتاست برای راهبران و برای اداره کردن. اگر شما شبهه داشته باشید پس به 28 سوال ها جواب دهید و بعد خودتان شخصا باوری داریم که معقول می شمارید. مبلغ ها تنبلی نکنید و آن مبلغ ها را البته به دست دارید. اکنون بعد آنکه ما همه عامل ها را تحلیل و بررسی نموده با واسطه آنها مبلغ ها را به دست می آیند باید به خود سوال ذهنی را دادنمان ضرور است. از کجا امکانیت های مساعد برای استفاده این عامل ها را یابیم؟ خیلی عالی جناب، اکنون دیده میبریم که امریکا با شخصانی که حتما ثروتمند شدنیان چیها را پیشنهاد کرده میتواند. بگذار هر شخص در خاطر دارد که ما در دولتی زندگی میکنیم که برای شهروندان که از روی قانونهای موجوده زندگانی میکنند آزادی فکر و اندیشه، آزادی عملها که در دیگر گوشه های عالم نیستند مهیا گردانده شده است. بسیاری ها از این امتیازهای امکانیت ها استفاده نکردند. ما هیچگاه آزادی در دولتمان داشته را با دیگر دولت ها مقایسه نکردیم. ما آزادی فکر و اندیشه، آزادی انتخاب کردن و معلومات گرفتن، آزادی در کارهای سیاسی، آزادی تجارت، آزادی مالکیت شخصی، آزادی ثروت جمع کنی، آزادی استقامت در هر جای گوشه دولت، آزادی ازدواج، آزادی در امکانیت‌های برابری حرکت کردن و وظیفه‌های جمعیتی و دولتی که خواهان آن باشیم، حتی به وظیفه پرزیدنت شتات‌های متحده امریکا هم آزادی برای انتخاب گشتن مهیا گردانده شده است. همچنین ما دیگر نمودی آزادی ها داریم که باید به قدر آنها رسیم. اکنون ما امتیاز و امکانیت های را که این آزادی ها به ما داده است دیده میبریم. اگر عائله میان حال امریکایی را برای مثال گیریم، بعد آزادی فکر و اندیشه و عمل، اینچنین آذوقه، سر و لباس، خانه و 3 عامل ضروری حیاتی می باشد. همه خوراک ها و اسباب های برقی، پخت و پز و تازه کنی نیز با قوه برق می شود.
оби гарм ва шароитҳои мусоид барои оилаҳо пурра муҳайё гардидааст. яъне ҳама шароиту имконият пурра мавҷуд аст ва сармоя ва сармоягузорон бовар кунед, аз сиёсатмадорон мо дар бораи озодиҳои Америка бисёр мешунем. махсусан пеш аз интихоботҳо ва овоздиҳиҳо ин сару садоҳо хеле баланд мегардад. ман хостам сарчашмаи ҳамаи ин озодиҳоро, сиру асрори онҳоро фаҳмида гирам. ман ҳуқуқи маънавӣ дорам, то ки баъди таҳлилу ташхисҳои зиёде сарчашмаи ин қувваҳои пинҳониро муайян намоям. зеро аз аввал зиёда аз 50 нафар шахсонеро ки ин қувваҳоро ташкил медоданд медонам, киҳо барои истифодабарии ин қувваҳо буда мутасадди буданашонро ҳам медонам. номи ин накӯкори ҳамаи инсонҳо ин сармоя мебошад. сармоя ва сармоягузорӣ ин на танҳо пул, балки ин роҳест, ки гурӯҳи муайяни шахсони муттаҳид гашта роҳҳои воситаҳои истифодаи самараноки маблағҳоро барои истеҳсолу маҳсулотҳо ба дигарҳо ва барои беҳбудиашон фоида овардан истифода мекунанд. ин гурӯҳ аз олимон, устодон, мутахассисон, химикҳо, ихтироъкорон, иқтисодчиён, ташхисгарони нақлиёт, муҳосибҳо, ҳуқуқшиносҳо, табибон, муҳандисон ва дигар мутахассисон иборат мебошанд. онҳо роҳкушою раҳнамо мебошанд, ки роҳҳои навро дар соҳибкорӣ мекушоянду нишон медиҳанд. онҳо мактабу муассисаҳои таълимиро месозанд, онҳоро маблағгузорӣ мекунанд, роҳҳои нави замонавӣ месозанд, маҷаллаҳо мебаронанд, қисми зиёди хароҷотҳои давлатро мепӯшонанд, зиёдтар хароҷотҳоро пардохт мекунанд. агар кӯтоҳтар карда гӯем, онҳо ақлу хирад мебошанд, зеро онҳо ки маориф, маданият ва пешравии ҷамъиятро таъмин мекунанд. маблағ бе ақлу хирад ин хатарнок аст, вале агар вай оқилона истифода гардад, ин пешрафту тараққиёти ҷамъият мебошад. ҳамаи пешрафти ҷамъият дар сармоягузорӣ бунёд гардидааст. маблағе ки барои сохтани роҳҳои оҳан ва киштиҳо ва дигар нақлиётҳо садҳо миллиард долларро ташкил медиҳад. дар ин ҷо бо сарфаи музди меҳнати кормандон дар ҳамаи ин нақлиётҳо мебошад, вале нақлиёт дар як қисми тамаддуну пешравии ҷамъият мебошад. пеш аз он ки ягон чиро биёрӣ, аввал бояд онро истеҳсол карда тавонӣ. барои он ки маҳсулотро ба фурӯш омода шавад, ин миллионҳо доллар дастгоҳҳо, мошинҳо, ҷобаҷокунӣ дар амборҳо, нигоҳдорӣ, фурӯхтан, реклама ва маоши ҳазорон ва ҳазор кормандон, ҳамаи ин хеле маблағи калоне мегардад. на киштиҳо, на қатораҳо бе инсон кор намекунанд. ақлу хирад зарур ва сармоягузорон заруранд. ман тарафдор ё зидди ягон системаи иқтисодӣ нестам. мақсади ин китоб, ки ман ба он зиёдтар аз ним аср сарфи меҳнат намудам, мехоҳам ки донишҳои беҳтаринро барои сарватмандшавӣ, барои комёб гаштан, барои бобарор шудан зарур аст, барои фаҳмидани ҳамаи инсонҳо ёрӣ расонам. ман ин ҷо ба ду сабаб афзалияти сармоягузориро нишон доданӣ шудам. якум, ман ҳаракат кардам ки шахсонеро ки хоҳиши муваффақ шуданӣ доранд, ба онҳо шароиту имкониятҳои ба даст овардани маблағҳои калони худро нишон диҳам. дуюм, ман бо мисолу рангҳои тозаву бақувват ба ҳамаи онҳое ки дидии дониста сармоягузории муташаккилонаро зери танқид гирифтанд, нодурустии фикри онҳоро гуфта гузаштанам зарур аст. мо дар давлати капиталистӣ зиндагонӣ мекунем ва ин давлат ҳамеша бо воситаи сармоя ё сармоягузорӣ пешрафта тараққӣ карда истодааст ва ҳамаи мо бояд хеле хуб фаҳмиданамон зарур аст, ки агар сармоягузорӣ муташаккилона набошавад, он гоҳ на боигарӣ мешаваду, на имконияту ва на
шароити мусоид. барои ҳамин ҳам албатта муташаккилӣ шарт ва зарур аст дар сармоягузорӣ. ҳар куҷое ки фаровонӣ ҳаст, пас дар ҳамон ҷо имкониятҳо ҳам ҳаст. ва шахсони бовиҷдони Америка имкониятҳои мусоидро барои сарватмандшавӣ давлат муҳайё гардондааст. он ҷое ки касе шароитро муҳайё кардааст, дигарон ҷои амалкуниро интихоб мекунанд. шахсе ки мехоҳад сарватманду бобарор шавад, бояд баъзе қоидаҳоро риоя кунад. имкониятҳоро ба ҳисоб гиред. дар ин давлати мо ки сарватмандони зиёде он ба сар мебаранд, дар ин ҷо занҳо барои фақат ороиши рӯю мӯю пӯсташон миллионҳо доллар хароҷот мекунанд. агар шумо пулро ҷуста истода бошед, ба гирду атроф дурустан нигоҳ кунед. фақат барои тамоку миллионҳо доллар сарф карда мешавад. дар ин давлати мо бо хоҳиши худ, бо иштиёқу ҳавас соли миллионҳо долларро барои бозиҳои футбол, бейсбол ва дигар намудҳои варзиш сарф мекунанд. фаромӯш накунед ки инҳо як қисми каме аз сарватҳост, вале истеҳсол кашонидан, фурӯхтан ин сарчашмаи меҳнат, маошу зиндагии миллионҳо шахсон мебошад. дар ин ҷо, яъне дар Америка, озодӣ ба шумо дода шудааст. шароиту имконият ки фаровоне ва шахсоне ки дорои қобилияти баланд ва таҷрибадору кордон мебошанд, барои тезтар сарватманд шудан фароҳам оварда шудааст. дигарон ҳам агар бо ақлу фаросати дуруст амал кунанд, албатта онҳо ҳам боигариро ба даст медоранд. агар ба зиндагии барои хурду хӯроку ба зиндагии рӯзмарраашон бо меҳнати каме осон метавонанд рӯзгузаронӣ кунанд, ба шумо ҳамеша имконият пайдо хоҳад гашт. барои ҳамин ҳам аз он чизҳое ки ба шумо гуфтем, чизе дар худ мувофиқеро интихоб кунед. аз паи он шавед, нақшаю барномаҳоро тартиб диҳед ва барои ба амалории он ҳаракат кунед. америкаи капиталистӣ ба ҳама ҳам шароиту имкониятҳои мусоидро барои меҳнату барои ҷамъ намудани маблағу сарват фароҳам меоварад. вале бояд донист ки ин системаи амалкунанда аз рӯи қонунҳои иқтисодии муайяне амал мекунад ва намегузорад ки ба бемеҳнат ва ё ин ки аниқаш бе ягон хизмате накарда соҳиби маблағе гардед. фикру андешаҳо барои хотира. аз хизмати маркази хирад истифода кунед. вай имкониятҳои молиявии шуморо хеле васеъ мекунад. шахсонеро ки ба шумо ҳамкорӣ мекунанд интихоб кунед. дар амал 11 омили роҳбариро истифода баред. 10 сабабҳои нобарории роҳбаронро аз хотир набароред. дар бораи 6 соҳаҳое ки ба он роҳбарони нав лозиманд ва ҳамчунин оиди 5 роҳи ёфтани кори муносиб дар хотир нигоҳ доред. навиштани ариза ва дархостро мувофиқи нишондод ба барнома якҷоя ба куҷое ки пешниҳод намоед, ҳамин дарҳо барои шумо кушода мегарданд. роҳбарону мудирон худашон шуморо даъват намуда ба шумо маоши баланду корро пешниҳод хоҳанд кард. пешравию тараққиёти Америка ба сармоя ва сармоягузорӣ асос гузошта шудааст ва барои шумо низ як ҳиссаи аз ин сарватҳо барои баҳраманд гаштан ҷудо карда шудааст ва метавонед ки шумо баҳраманд гардед. муваффақият ба ҳақ гуфтан ниёзе надорад, вале бебарориро ҳақ гуфтан нашояд. яъне аз шароиту имконоти мавҷуда оқилона истифода карда муваффақ гаштан лозим, бобарор гаштан зарур аст ва ҳамааш дар дасти худи шумо мебошад. боби 8 қадами 7 ба сӯи сарватмандӣ қарор. шумо мебинед ки чӣ тавр фикру андеша ба шумо роҳи амалкуниро мекушояд. шумо мефаҳмед ки чӣ тавр бо кадом вақт фоида ё ки даромад ба даст оварда метавонед. ман 25 000 таърихҳои нобарориҳоро таҳлил кардам. маълум гардид ки ҳар чӣ қадар кори калонтар бошад, пас беҷуръатӣ хеле хатарнок аст ва бо он
хоҳише ки корро ба ақиб партофтанро ҳама дорад. баъди хонда ва охир расондани ин китоб шумо имконият доред ки худатонро санҷида бинед ки оё шумо маҳорати ба тезӣ қарореро қабул карданро доред ё не. зеро бояд ки худи шумо ҳам ин корро таҷриба карда диданатон зарур аст. таърихи сарватмандшавии сарватмандони бузург нишон медиҳад ки қариб ҳамаи онҳо қарорҳои худро хеле ба тезӣ зуд қабул карданд ва хеле кам ва боэҳтиётона онҳоро аҳён тағйир доданду халос. вале таърихи бебароронро агар дида бароед, ҳамаи онҳо хеле ҳам деру дуру дароз қарор қабул мекунанд ва баръакс тез онро тағйир додан мегиранд. ҷаноби Генри Форд одати хеле ба тезӣ қабул кардани қарорҳояшро дошт ва хеле ҳам кам онҳоро тағйир медод. маҳз ана ҳамин одати хислатҳояш буд ки вай автомошини маркаи Тайро ки маслиҳатчиёнаш ва ёрдамчиёну харидорон танқид карда буданд, боз истеҳсол кардан гирифт. мумкин ки ана ҳамин одати сахтгирӣ ӯро сарватмандтарин шахси рӯи олам гардонда бошад. дигарон ҳар чӣ ки хоҳанд гуфтан мегиранд, вале шумо бояд зиндагонӣ кунед. шахсоне ки маблағи кам доранд, ба ҷои худашон фикру андешаи дуруст кардан, роҳ ёфтан ба фикру ақидаи дигарон кор мекунанд. фикру ақида ин моли аз ҳама арзону беарзиш аст. аз кадом шахс ки пурсед, ба шумо чандин хел фикру ақида ва роҳҳоро пешниҳод мекунад. агар шумо дар вақти қарор қабул кунед ба фикру ақидаи дигарон кор кунед, пас хоҳишҳои шумо иҷро намешавад. умуман кору амали худро ба ғайр аз маркази ақлу хирад ба дигарон маълум накунед. ҳатто наздиконатон ҳам баъзан ба ҷои маслиҳати дурусте ба шумо додан мумкин аст ба баъзе корҳои шумо бо гуфтаҳояшон ба шумо монеа созанд ё халал расонанд. аз ҳамин сабабҳо ҳам ҳазорҳо шахсон азоб мекашанд. охир шумо худатон ҳам ақлу хирад ва фаҳму фаросати заруриро доред. бигзор қарори дурустро худатон қабул кунед ва аз паи он шавед. агар ба шумо факту рақам ё ахборе лозим бошад, албатта онро ба даст оварданатон зарур аст, вале ба касе дар бораи азму мақсади худ нафаҳмонед. шахсе ки бисёр сухан мекунад, вай хеле кам кор мекунад. агар шумо зиёдтар сухан кардан гиред, пас шумо чизҳои лозимиро камтар мефаҳмед ва дар вақти гап задан мумкин ки сирру асрори худатонро кушода диҳед ки оқибати хубе надорад. зеро ки ҳама ҷо ҳасудхӯрон ҳастанд. барои ҳамин ҳам мақоле ҳаст ки хомӯшӣ ва худдорӣ ин бебаҳост, хомӯшӣ ин тиллост. ҳаминро аз хотир набароед ки ҳама ҳам сарватманд шудани мехоҳанд ва агар шумо фикру андешаҳои худро гуфта монед, мумкин баъзеҳо аз имконияту шароити қулай истифода кунанд ё аз шумо пештар ба ин пешниҳоди шумо соҳиб гарданд. хуб мешуд ки бо ҳарфҳои калон калон бовариқи матни зеринро навишта ба ҷои намоёни хонаатон овезон кунед ва ҳар гоҳ дида аз рӯи он амал кунед. чӣ карда тавонистанатро ба тамоми олам гӯй, вале аввал онро худат сохта нишон деҳ. ё ин ки мақоли дигар, қадру қимати шахс на ба сухан, балки бо амалаш баҳо дода мешавад. таърих чӣ хел пайдо мешавад? бисёр вақт қабули қарори зарурӣ мардонагӣ ва шуҷоатро талаб мекунад, зеро хатарнокиҳои зиёде дорад. ин ба ҳамин қарорҳои бузурге ки ба пешравии ҷамъият вобастагӣ дорад дахл дорад. қарори машҳури баробарҳуқуқии ҳамаи халқҳои Америка ки оид ба нажоду миллат аз тарафи президенти Штатҳои Муттаҳидаи Америка Авраам Линколн қабул карда шуда буд. қарор ба ҳамин мисол шуда метавонад. ё ки қарори Суқроти бузург ки ба нӯшидани заҳр тайёр буд, вале фикру ақидаашро дигар накард. аз байн чандин асрҳо гузашта бошад ҳам имрӯз ба шарофати вай ҳама аз озодии сухан ва озодии фикру ақида бархурдор мебошанд.
вақте ки генерал Роберт Ли дар вақти ҷанг қарори ҷасурона қабул карда ба тарафдории ҷануб гузашт, аз ин ҷони худро бисёр ҳам дар хатар гузошта буд, вале ҷони чандин ҳазор касонро наҷот дода тавонист. ҳодисае дар Бостон. қарори асосие ки барои халқи тамоми Америка он буд ки дар Филаделфия 4 июли соли 1776 қабул шуда буд, вақте ки 56 нафар мардон имзоҳои худро ба зери ҳуҷҷате гузоштанд ки ба Америка озодӣ меовард, ва ё ин ки ин 56 нафар мардон бояд ба дор кашида мешуданд. шумо албатта ин таърихро шунидаед ва медонед, вале аз он дарсе нагирифтаед. таърих мо онро ҳамон тавре медонем ки ба мо онро устодон омӯзонданд. мо муҳлатҳо ва номҳои муборизон Волли Фирс, Йоркер Таун, Чарлз Вашингтон, Ҷорҷ Вашингтон, Лорд Корнуэллисро медонем, вале оё мо ҳамин ҳодисаҳои воқеаҳоеро ки ба Америка озодӣ овардааст медонем? дар ягон китобу асарҳои таърихнависон мо дар хусуси ин қувваи бузург ки ба халқи Америка озодии калоне овардааст нишон дода нашудааст. бори дигар ба ин воқеаҳо назар карда, 5 марти соли 1770 солдатҳои англис дар кӯчаҳо равоҳо карда назорат мекарданд. таҳҷоиҳо ба сӯи сарбозон сангпартоӣ мекунанд, афсарон ба тирборонкунӣ сар мекунанд. барои муҳокимаи ин ҳодисаи шудагузашта ансамблеяи халқҳо ҷамъ меояд ва дар он ҷо Ҷон Хэнкок ва Самюэл Адам нотарсона ба минбар баромада таклиф мекунанд ки артиши Британияи Кабир аз Бостон бароварда шавад. маҳз қарори дурусти баровардии ин ду шахси бузург ба оғози амалиёти калонер асос бахшида ҳамаи сарбозон аз Бостон пурра бароварда шуданд ва ин ҳодиса ба дигаргун гардидани самти тараққиёти ҷамъиятӣ дар тамоми Америка сабаби калоне гардид. ақлу хират хуб аст, албатта агар ақлу хиради ду шахс бошад боз ҳам беҳтар. Ричард Генри Ли шахси баҳурмату таърихии давлатамон гардид, зеро бо Самюэл Адамс ҳамеша дар мукотибаҳояш оиди беҳтар гардондани зиндагии аҳолии маҳалҳояшон амал мекарданд. маҳз ана ҳамин Адам фикру андешаҳояшро навишта хостори он буд ки байни ҳама штатҳои Америка бояд алоқа барқарор карда шавад ва ин пешниҳоди оқилонае буд. баъди 2 сол воқеаҳои Бостон соли 1772 Адамс ба Ассамблеяи миллӣ пешниҳод кард ки комитети хабарнигорон ташкил карда шавад. ана ҳамон аввалин қувва ташкил шуда буд ба тамоми Америка озодӣ оварда тавонист. гурӯҳи марказии хират ки бо сарварии Адамс, Ли, Хонкок ташкил карда буданд оғози ҳамаи бобарориҳо буд. қароре ки рафти таърихро тағйир додааст. ба ҷои ҷаноби Хапкинс губернатори нав ба Массачусетс ҷаноби Гейтс таъин карда шуда буд. ҷаноби Гейтс ба назди Самюэл Адамс намояндаи худро фиристод. намояндаи полковник Фентон ба Адамс пешниҳод кард ки рақобатро бас кунад ва барои ояндаи худ ҳамкорӣ кунад ва дар пеши Адамс интихоби роҳи ҳаётан зарур меистод. Адамс ба полковник Фентон муроҷиат карда аз ӯ хоҳиш кард ки то ба ҷаноби Гейч рафта суханҳои вайро нарезондаю начаконда пурра расонад. бигузор ҷаноби Гейч дигаронро таъна накунанду, зеро ман ҳамеша ба хизмати халқу ватанам ҳозир мебошам. аз ин ҷавоб ҷаноби Гейч бисёр хашмгин гардид ва барои чораҷӯӣ омода гашт. Адамс ва Хэнкок бошанд ҳамфикрони худро ба маҷлиси пинҳонӣ даъват намуда дар
дарро аз дарун бо калид қулф кард ва эълон кард ки то қарори дурусту қатъӣ қабул нашавад ҳеҷ кас аз ин ҷо баромада ба хонааш намеравад. баъзеҳо ба тарсу ҳарос афтоданд, баъзе дигарон бошанд ба воҳима афтода аз оқибатҳои ин амалашон ба ташвиш буданд. вале хеле хуб буд ки дар ин байни онҳо ду шахси нотарсу ҷасуру пурқудрати Адамс ва Ханкок буданд. онҳо бо матонат баъди баромадҳои пурмуҳтаво ба дигарон фаҳмонда тавонистанд ва бо розигии дигарон қароре қабул карданд ки 5 сентябри соли 1774 анҷумани якуми континентии Америкаро даъват кунанд. баъди ин давоми 2 сол баъди анҷуман 7 июни соли 1776 Ричард Генри Ли ба вакилон муроҷиат карда гуфт: ҷентлменҳо, мо ҳамаи мустамликаҳои Америка бояд озод ва мустақил бошем. мо ба ин ҳуқуқ дорем ва вазифадор мебошем ва инро талаб карда аз пайи ин мешавем ва мо албатта оянда халқи озод мебошем. Томас Ҷефферсон бо овози баланд ин нутқи таъсирнокро мехонад. ҳамин нутқи таъсирбахши Ли ки хеле бо ҳарорату бо садоқат гуфта шуда буд, тамоми вакилонро ба ваҷд овард ва онҳо дуру дароз онро муҳокима намуданд. баъди чанд рӯз ҷаноби Ли боз ба сухан баромаду гуфт ки: ҷаноби раис, ҷаноби вакилон, пешниҳоди ман чанд рӯз аст ки муҳокима шуда истодааст. ин ягона роҳи дуруст барои мо мебошад. бигузор ин рӯзи нек, рӯзи зодрӯзи Республикаи Америка барои тамоми халқҳои Америка гардад ва ба олам аниқ гардад. ҳамин тавр баъди чандин тағйироту иловаҳо 4 июли соли 1776 Томас Ҷефферсон нутқи таърихӣ кард. баъди ба зери ин ҳуҷҷат 56 нафар имзо карданд. маҳз ана ҳамин қарор ба пайдоиши миллат сабаб гардид. қувваю қудрати ақлу хиради тарбиятшуда ба фалсафаи ин китоб шинос шуда шумо тасдиқ шудани онро мебинед ки ақлу хират ки бо хоҳиши бо тамоми ҳастӣ асоснок карда шудааст, хусусиятҳои амалигардии табииро доро мебошад. тасдиқи ин гуфтаҳо таърихи ҳозир гуфта шуда ва таърихи ташкилоти ширкати United States Steel мебошад. агар шумо тарзу усули муваффақшавиро донистан мебошед, пас пеш аз ҳама мӯъҷизакорӣ накунед, зеро ин ҷо ягон хел мӯъҷизае нест. фақат қонунҳои абадии табиат амал мекунад ва ба ҳама шахсе ки соҳиби имони қавӣ бошаду мардонагӣ зоҳир намояд, суботкорӣ кунад, пеш меравад. пешвоён дар ҳама соҳаҳо ҳам қарорҳоро ба тезӣ ва аниқ қабул мекунанд. ин хусусиятҳои махсуси пешво будан мебошад. дар амал ҳамеша шахсонеро ёфтан мумкин аст ки кору амали онҳо нишон медиҳад ки онҳо куҷо рафтанро хуб медонанд. қарор қабул карда натавонистан ҷисму ҷонро дар ҷавонӣ беҳол мекунад ва махсусан агар ҷавон баъди хатогии хатми мактаб бошаду мақсади аниқе дар зиндагӣ надошта бошад, ин душвор аст. суботкорӣ ҳамеша ҷасирию мардонагиро металабад. баъзан мардонагии хеле бузургеро зарур мебошад. ҳар касе ки чун Самюэл Адамс ки озодии Америкаро бо тамоми ҳастиаш мехост ва талош мекард ва аз пайи он чӣ қадар азоб кашид, вале ба мақсадаш расид, албатта дигарон ҳам ҳамин хел ба мақсади гузоштаашон хоҳанд расид. фикру андешаҳо барои хотира. қарори дуруст қабул карда натавонистан ин сабабгори асосии нобарорӣ мебошад. зиндагонии шуморо фақат ақлу хиради шумо идора мекунад. қарори таърихии соли 1776 қабул намуда то имрӯз қувваи қудрат ва боварӣ мебахшад. ҳамеша суботкор бошед, аз пайи иҷрои қарор бошед, барои он ки қарори муҳиму самаранок қабул намоед, албатта таҳлили ҷиддӣ намоед.
чӣ тавре ки дигарон мекарданд. агар ба тамоми ҳастӣ озодиро хоҳад, албатта озодиро ба даст меоред ва агар бо тамоми ҳастӣ сарватро хоҳиш дошта бошед, пас албатта сарватманд мешавед. асоси қудратмандӣ дар қудратмандии шахс мебошад. боби 9. қадами 8 ба сӯи сарват. суботкорӣ. зарурияти донистани заифиҳою камбудиҳо дар роҳи ба мақсад расидан ва аз онҳо раҳоӣ ёфтан шарт ва зарур мебошад. ана он вақт суботкорӣ ба дилпурӣ, боварӣ, таҷриба ва қудрат табдил меёбад. суботкорӣ ин омили муҳим дар роҳи табдилгардонии хоҳиш ба маблағ мебошад. асосу таҳкурсии суботкорӣ ин қувваю қудрати ирода ё ин ки иродаи мустаҳкам мебошад. иродаи мустаҳкам ва шавқу рағбат дар муттаҳидӣ самараи бузургеро меоранд. сабаб чӣ бошад ки оиди шахсоне ки боигарӣ зиёдеро доранд, гапҳои нодурусту ноадолатона паҳн карда онҳоро ҷинояткор, шахсони бадкирдор ва бераҳм меноманд. онҳоро дуруст намефаҳманд. онҳо чизи хеле муҳим, иродаи мустаҳкам ва шавқу рағбати зиёде доранд. суботкорона сӯи мақсад равона мегарданд ва онро соҳиб мегарданд. бисёриҳо аз аввалин нишонаи бебарорӣ аз баҳри корашон мебароянд, вале шахсони қавиирода ҳамаи монеаҳоро гузашта ба сӯи мақсад пеш мераванд ва албатта ба мақсадашон мерасанд. дар калимаи суботкорӣ ягон душворие нест, вале шахсоне ки дорои ин хислат мебошанд, ин монанди кони маъдани тилло аст, маъдани қиматбаҳо аст ки аз он пӯлод гудохта мешавад. мо дар бораи 13 омилҳои сарватмандшавиро гуфта будем. ҳамин омилҳо ҳамин вақт қобили қабул мегарданду амал мекунанд он вақте ки шумо суботкору қавиирода бошед. беқувватӣ. агар шумо аз рӯи пешниҳодҳои ҳамин китоб амал карданӣ бошед ва донишҳои гирифтаатонро дар амал таҷриба карданӣ бошед, пас қадами аввалин барои фаҳмидани суботкории шумо бояд 6 пешниҳодҳое дар боби хоҳиш оварда шудааст иҷро намуданатон зарур аст. ҳоло ки шумо ба қатори миқдори ками шахсоне ки нақшаву барномаҳои аниқ барои муваффақшавӣ доранд дохил нашудаед, пас бояд хеле бодиққат дастурамалро омӯзед. набудани суботкорӣ ин яке аз сабабҳои асосии паҳнгаштаи нобарорист, вале ин камбудиро ба ками ҳаракату кӯшиш ислоҳ кардан мумкин аст. ҳамааш аз қувваи хоҳиши худи шумо вобастагӣ дорад. оғози ҳамаи дастовардҳо ин орзую ҳавас ва хоҳиш мебошад. ҳамеша инро дар хотир нигоҳ доред. агар хоҳиши худ хурд бошад, пас натиҷаи паст меорад. ин монанди он аст ки оташи паст гармии кам медиҳад. агар шумо худатон фаҳмида бошед ки ба шумо суботкорӣ намерасад, пас инро хеле ба осонӣ муолиҷа карданатон мумкин аст. дар худатон оташу алангии хоҳишро баландтар кардан гиред. алангии хоҳишро баланд кунед, то ки вай аланга задан гирад. китоби мазкурро то ҳамин ҷо омада боз ба боби хоҳиш баргардед ва ба иҷрои дастурамали 6 қадами табдилгардонии хоҳиш ба маблағро аз нав хонда иҷро кунед. ҳаракат ва кӯшишу ғайрат ба шумо ки хоҳиши сахти сарватмандшавиро доред мадад мерасонад. агар шумо бетарафӣ ва дудилагӣ кунед, шумо ҳеҷ гоҳ миллионер шуда наметавонед. шахсоне ки ақлу хираташон ба боигарӣ нигаронда шуда бошад, ба худ тарафи худ албатта миллионҳоро мекашанд. агар аниқ ба шумо суботкорӣ нарасад, пас диққати худро ба дастурамал ки бо қувваи ирода бахшида шудааст, таваҷҷӯҳи худро равона кунед. аз хизмати маркази хират дуруст истифода баред ва шумо ин сифатҳои заруриро соҳиб мегардед. дасту ҳамаи дастурамалҳои иловагӣ дар боби худталқинкунӣ ва зеҳни нимҳушёр оварда шуданд. аз рӯи ин дастурамалҳо
کار کردن گیرید تا آن دمی که این به شما عادت گردد و به ذهن و شعور شما خیلی روشن پیدا شود. انا از همین وقت سر کرده ثباتکاری اتفاقچی شما میگردد. شما خواب رفته باشید و یا بیدار باشید، ذهن و شعور شما کار خود را فعالانه به جا آوردن میگیرد. اگر فکر و اندیشه کردنی باشید پس درباره پول البته فکر کنید. تا عرق نکنی ثروتمند نمیشوی. برای آنکه نتیجه به دست آید باید که همه قاعده های نشان داده شده را باید اجرا کرد تا آن دمی که با کوشش و غیرت شما را برای به دست آوری مقصدهایتان همراهی کند. دیگر راهی در خود تشکل دادن مهارت فکر و اندیشه‌رانی عاید مبلغ وجود ندارد. فقیری به نزد آنهایی میآید که آنها خودشان را فقیر حساب میکنند. انا به همین قانون ثروت‌ها هم البته اطاعت میکنند. اگر شما ذهن و شعور خود را به بایگری و ثروتمندشوی پر نکنید پس فقیری جای آن را میگیرد. برای در ذهن و شعور بینگاه و به آب و آذوقه هم افزایش می‌یابد، ولی برای ثروتمندشوی عقل و شعور را البته نگاهبین نمودن، پرورش کردن لازم است. فقط خیلی درست به معنای این گفته ها صرفم رفته بعد اهمیت ثباتکاری در جمع کردن ثروت را فهمیدنتان ممکن است. ثباتکاری نداشته شما بازی را سر نکرده صاحب باخت میگردید. ثباتکاری همه مانعه ها را برطرف کرده همیشه غلبه میکند. با قربی و قیمت بهایی این صفت ها به همه معلوم است. همه کسان هم البته عقلم باری هم در خواب خود از ترس بیدار گردیده اول از جای خود نجنبیده نتوانسته بعد آهسته آهسته اول پنجه هایشان را دست و پای ها را به حرکت میارند. یعنی همه حرکت ها آهسته آهسته و با مرام و پای در پای عملی خواهند گشت. دوست مخفی شما اکنون و شما فهمیدن خیلی آسان میگردد. همیشه ثباتکار و قوی اراده بودنتان شرط است. شرط و ضرور مخصوصا در آغاز کار. ثباتکاری البته به شما موفقیت میآورد. اگر شما با مرکز خیرات شخصان ارزنده را گرفته باشید و اگر در بین آنها اقلا یک نفر به شما برای ثباتکار بودن و پیش رفتنتان را درست آموزانده تواند کار شما باز هم خوب میگردد. بسیاری از میلیونرها از همین قوه استفاده میکردند. آنها در خودشان عادت ثباتکاری را مشق داده حتی از لحظه های ناگوار هم به آسانی برآمده توانستند. ثباتکاری این بهترین حمایه از ناکامی هاست. هر قدر که ناکامی شما را دنبالگیر کند هم باز به هر حال از ثباتکاری شما را غالب میگرداند. ثباتکاری همراه و همقدم شماست و همیشه به شما مددش میرسد. به نظر چنین میرسد که گویا یک قوه ناعیانه که آدم را برای پربرداری امتحان میکند. این تصورات مخصوصا به شخصانی که پس از ناکامی ناامید نگشته از نو به قوه و با روح بلندی به سوی مقصد روانه میگردند پیدا میشود. همه چپک زده به وی خواهند گفت که ما میدانستیم که تو از عهده این کار میبری. ما به تو باوری های کلان داشتیم. ولی این قوه ناعیان اول ثباتکاری این شخص را نسنجیده هیچگاه موفق نگردیده است. شخصانی که از این سنجش نگذشتند صاحب بها نگشتند، ولی شخصانی که این سنجش را با سربلندی گذشتند صاحب مکافات بلند ارزنده گردیدند. یعنی آنها مقصد گذاشتهشان را اجرا کردند، به مراد و مقصد خود رسیدند. بغیر از این آنها صاحب پاداش بزرگتری گردیدند. آنها صاحب دانش و ملکه گردیدند. آنها به خوبی فهمیدند که بعد هر یک نابراری البته موفقیت و بابراری ها آمدنش ضرور می باشد. انیقترش تو بد نگویی نیک نباید گفتن. مغلوبیت این دیر نمی پوید. شخصانی هستند که از روی تجربه و ملکه
ملکه‌های خودشون به دست آورده خیلی خوب میدونند که ثباتکاری این قصر مستحکم است به در و دیوارهای رخنه نشونده. در این قصر محافظتگران با چنان جد و جهد کوشش و غیرت میکنند که دیر یا زود صاحب غلبه میگردند. بعضا در حیات در پیش انسانها مانعه ها پیدا میگردند، ولی قوه بزرگتر از ثباتکاری و قوی ارادگی نیست که برای پسی سر کردن همه گونه مانعه ها مددرسان و پیشبر باشد. زیرا معلوم است که کسی که ثباتکار نیست پس درباره موفقیت حاجتی حتی فکر کردن هم نیست. همین سطرها را نوشته ساده من به اطراف نظر کردم و برودوی بزرگ و با حشمت را دیدم. از تمام گوشه کنار عالم به اینجا آدمان برای جستجوی پول، ثروت، شهرت و موفقیت می آیند. بعضا یگان شخصی از این انبوه آمدگان به پیش می رود و راه خود را یافته به مقصد می رسد و همه خواهند گفت که انا باز یک شخص را بخت مدد کرده، برودی را فتح کرد. ولی این کار به آسانی به عمل نمی آید. برودی استعداد را معقول می داند و آنهای را شرف و شهرت می دهد که می گرداند که مشکل ناهراسند، از مشکلی ها نمی ترسند. من اما و شما سر و اسراری چطور فتح کردن برودوی را نزدیک آمدیم. این سر و اسرار نیز از ثباتکاری جدا نشونده می باشد. این تاریخی فنی خاص که ثباتکاری و قوی ارادگی به وی امکان داد که فتح راهی بزرگی سفید پس سر گردید. وی به نیویورک برای ثروتمندشوی آمده بود و به کاری ادبی مشغول بود. وی روزها کار میکرد و شبانه امید و آرزوهایش را به جا می آورد. ولی خانم خیر برودوی را 4 سال سنجیده دید. بعضا وقتی که ناامیدی به او تاثیر میکرد خانم خرس اصلا نمی گفت که خیر مایلش برودوی تو برد کردی من نتوانستم. نه، وی اصلا این گپ را نمی گفت، بلکه می گفت خوب برودوی تو همه را هم ناکام کرده ای. من دیده ایستم می توانی، فقط من را نمی توانی. من تو را مجبور می کنم که به من تسلیم گردی. یکی نشریات ها انیقش ساتردی ایونینگ پست به خانم خرس 36 مرتبه جواب رد داده است. اگر نویسنده دیگر می بود بعدی باری اول رد کردن چاپی کارهای ایجادی یش از بحر این کار می برآمد. ولی خانم فینی عاقب نگشته دوام 4 سال برای خودش کوپروکی کلان تهیه کرد، زیرا وی فقط به غلبه، فقط به موفقیت نیت داشت و مقصدی گذاشته است عاقب نگشته به پیش می رفت و حرکت می کرد. بعدتر تغییرات کلانی شد. امتحانگیرندگان دیده نشونده به وی بهای اعلی گذاشتند و وی از امتحان سنجش استواری و سربلندی گذشت. انا از همان مورد سر کرده نشریات‌ها در خانه خانم فنی را آخورچه کرده گرفتند. مبلغ‌های زیادی آمدن گرفتند. بعدتر وی را کارمندان کینا و دیگر کارمندان دیگر ساحه‌ها دریافت کردند و اکنون پولها همچون دریا روانه شدند. من به شما تاریخ ثباتکاری خانم را بیان کردم. برودوی به همه آمدگان البته یک پیاله کافه و ساندویچ را پیشنهاد میکند، ولی از دیگران که خواهش بلندی را انتظارند ثباتکاری و قوی ارادگی را میخواهد. کیت سمیت این سطرها را خوانده ایستاده باید به خدا شکر گوید و آمین گوید، زیرا وی سالهای زیاد به یگان مبلغ درست در صحنه ها سرودخوانی میکرد. برودوی به وی گفت سرود خواندن میخواهی؟ مرحمت اگر توانی سرود خوان. و کیت سرود خواندن گرفت، زیرا که وی سراییدن را به خوبی میتوانست و دوست میداشت. در آخر برودوی مانده شد و گفت خودش چی گپ؟ اگر تو همه این را گذشته توانسته باشی نرخ خودت را گوی و مهنتی حلال کن. و خانم
смит нархи худашро гуфт, нархи хеле ҳам баланду арзишмандеро. ҳама кас ҳам суботкор шуда метавонад. суботкорӣ ин ҳолати зеҳну шуури шумост. ана барои ҳамин ҳам вайро нигоҳубин кардан мумкин аст. ба монанди ҳолатҳои гуногуни зеҳну шуур, суботкорӣ ҳам ба якчанд омилҳо асос меёбад, ки аз он ҷумла ҳадафи аниқу равшан, аҳамияти он ки бояд ту чиро хоҳонӣ, чӣ хоҳиш дошта бошӣ, ки ин аввалин ва асоситарин қадам ба сӯи пешравии суботкорӣ мебошад. ҳолатҳои ҳаётан зарурӣ барои монеаҳоро паси сар кардан ёрии амалӣ мерасонанд. дуюм, хоҳиш. майлу хоҳиши зиёд суботкориро бардавом мегардонад. агар ин ягон шавқу рағбати зиёд бошад. сеюм, боварӣ ба худ. боварорӣ он ки шумо аз уҳдаи нақшаи кашидаатон баромада метавонед ва ба шумо суботкорона пешрафтан дар ин ҷо мадад мерасонад. чорум, нақшаву барномаҳои мушаххас ва аниқ. нақша ё барномаи сохташуда ба шумо ҳисси суботкориро зиёд мегардонад. панҷум, таҳлили аниқ. нақша ё барнома шумо ба таҷриба ва факту рақамҳо асоснок карда нақшаи худро сохта бошед, суботкориро мустаҳкам мекунонад. ва баръакс, агар ки ба ҷои таҳлил ва тахмин гумон асос дошта бошед, пас ягон хел суботкорӣ дар ин ҷо намешавад. шашум, ҳамкорӣ. фаҳмида тавонистани якдигар ба ҳурматӣ ҳамеша ба суботкорӣ мадад мерасонад. ҳафтум, қувваи ирода. суботкорӣ ҳамчунин барои сохтани нақшаҳое ки барои ба даст овардани мақсад равона гаштан қувваю нерӯ мебахшад. ҳаштум, одатҳо. суботкорӣ ҳамчунин натиҷаи одатҳоямон дар хулқу хислатамон акс меёбад. зеҳну шуур ҳамарӯза ба худ хусусиятҳои таҷрибаҳоеро мегирад, ки мо аз онҳоро иҷро мекунем. давою дорӯи беҳтарин ба муқобили тарсу ваҳм ин иқдому ғайрат, ҳаракат ба сӯи ҷасурию далерӣ ва пурқудратӣ мебошад. шахсе ки дар муҳорибаҳо дар сафи пеш бошад, хеле хуб инро медонад, мефаҳмад. ному неку кори нек натиҷаи суботкории зиёд мебошад. номукаммалӣ дар суботкорӣ. пеш аз он ки аз суботкорӣ ба дигар мавзӯъ гузарем, бояд шумо муайян намоед ки шумо аз дигарон чӣ фарқияте доред, чӣ бартарие доред ва ба шумо чӣ намерасад, чӣ камбудие доред. ҳамаи инҳоро дуруст фикру андеша кунед ва баъд шумо хоҳед дид ки мумкин ки мушкилоти шумо дар чист. худатон мушкилотатонро дида метавонед. ин таҳлил ба шумо имкон медиҳад ки боз ҳам худро дурусттар шиносед. дар поён ҳамаи он душманҳои шумо ки мобайни шумо ва муваффақият истоданд номбар карда шуданд. дар ин рӯйхат шумо на танҳо нишонаҳо, нишондодҳо, балки норасоиҳо дар суботкорӣ ва ҳамчунин иродаю сустиҳое ки бояд паси сар карда шаванд муайян карда шудааст. якум, надонистани хоҳишҳои асосии худ. дуюм, сустӣ, оқипартоӣ бо сабабу бесабаб. ҳамеша ҳазорҳо баҳона ёфтан мумкин. сеюм, надоштани иштиёқ ва ҳавас барои ба даст овардани донишҳои махсус. чорум, дудилагӣ ва беҷуръатӣ дар ҳама ҳолатҳо. инчунин одати ба сари дигарон партофтани ҷавобгарӣ. панҷум, одати ба ҷиҳату шароитро баҳона кардан ба ҷои нақшаи дақиқи аниқи тартиб дода амал кардан. шашум, худпарастӣ, худро дӯст доштан. ба ин даво қариб ки нест. ҳафтум, бетарафию бефарқӣ, аниқтараш бемуборизию бемуқобилият ба ҳама масъалаҳо розӣ шудан. ҳаштум,
عادت گناه‌های خود را به دیگران پرتافتن. نهم، نداشتن میل و رغبت درست. دهم، همیشه حاضر بودن به انجام کار اگر کمی نابرابری شود. یازدهم، نداشتن برنامه انیق عمل یا اینکه نقشه درست. دوازدهم، تغییرات و علاوه به نقشه را به اعتبار نگرفتن. سیزدهم، خواستن به جای میل و رغبت کردن. چهاردهم، عادت به فقیری مراسا کردن به جای آنکه به سوی ثروتمندی حرکت کردن و خواهش کردن و امید کردن. عموما نداشتن خواهشی ثروتمند شوی و ثروتمند بودنی. 15 دوستی با قماربازان هیچی نداده صاحب یگان چیز شدن و عموما راه‌های نادرست و خطا. 16 ترس و وهم از تنقید از فکر و اندیشه‌های دیگران. بعضا از این هم دیگران چی فکر میکنند یا چی میگفته باشند و چی میکنند. شخص ترسانچک حتی قابلیت فکر و اندیشه و عمل کنی را هم گم کردنش ممکن است. تنقید کردن کاری دشوار نیست. بسیار شخصان در زیر تاثیر والدان، دوستان، خویشاوندان و جمعیت زندگی میکنند و نمیتوانند به خواست خود زندگی کنند و از ترس تنقید بسیار هم در ترس و هراس میباشند. بسیاری ها در وقت انتخاب همسرش خطاگی میکنند و همیشه نارضای و غمگین میگردند و از ترس سخنها و محاکمه‌رانی دیگران این کمبود را اصلاح نمیکنند. میلیون ها نفر از امکانات آموختن صاحب معلوماتگیری محروم میمانند. بعضیا امکانات خود را در تجارت استفاده نمیبرند زیرا در حالت نابرابری از محاکمه کنی دیگران، از گپزنی دیگران میترسند. معلوم است که ترس و وهم از خواهش و ثروتمند شدن دیده بالاتر می‌ایستد. در باز بسیاری ها به پیش خود مقصدهای کلان حتی از ترس دیگران وظیفه کلانتری را هم نمیگذارند و آرزو شدنی هم نیستند. وقتی که اندرو کارنگی به من برای 20 سال حیاتم را برای تحلیل کردن و آموختن و موفق شوی و باوراری بخشیدن پیشنهاد کرد، اولین حسیات من البته ترس و هراس بود. آدمان چی میگفته باشند و من آیا بسر میکرده باشم، ولی این پیشنهاد کارنگی پیش مقصد مانده بود و من برای اجرای حتی یک قسم آن خود را خوشبخت می‌حسابیدم. در حال در عقل و خرد من چندین سبب‌ها و عرض‌ها برای رد کردن این پیشنهاد پیدا شدند. کدام یک آواز داخلی به من گویا میگفت این کاری تو نیست. نزدیکان به این چی خواهند گفت؟ برای زندگی چطور کار میکنی و عموما تو خودت کیستی که به چنین مقصدهای و کارهای کلان دست زنی؟ برای چی تا این دم هیچ کس این کار را نکرده است و باید برای چی تو میکردی و غیره و هکذا که این همه ترس‌های میراثی بودند از روز تولد در من جای داشتند. ولی من پیش از این هم بعداً پیشنهاد و امکانیت‌های فراوانی داشتم. بعدتر بعضی به دست آوردن تجربه کلان حیاتی من به خلاصه آمدم که بسیاری فکر و اندیشه به عالم ناپوره و یا خام می‌آیند و به آنها قطره هوا یعنی نقشه و برنامه انیق لازم است و البته عمل کردن شرط است و هر لحظه حیات و آنها برای زندگی کردن و پیشرفتن شرایط و امکانیت‌های زیاد شده می‌گیرند. امکانیت‌های مساعد را اصلا از دست ندهید. بسیار آدمان گمان می‌کنند که موفقیت مادی این نتیجه آمدکنی کار یا اینکه در قرطه‌بازی بود کردن میباشد. البته اینجا حصه از حقیقت است، لیکن شخصانی که فقط به آمد بخت انتظارند و آن را امید میکنند بسیار خطا میکنند. خطاگی اساسی آنها آن است که دیگر عامل‌ها را دیده نمیتوانند. یکی از چنین عامل‌ها این دانستن چطور کرده امکانیت را فرصت را به عمل برآوردن میباشد. در دوره‌های بحران هنرمند فیلز بیکار و بی مبلغ مانده بود. سنش از 60 بالا بود. وی به کار درآمد و میخواست که بایگری پیشترش را برقرار کند. با کیناسازی همراهی کرد و یک لحظه افتاده مجبور گردید. اگر به جای وی دیگر شخص میشد از بحر کار میبرآمد، ولی وی
هیچ گاه تسلیم شدنی نبود و البته کامیاب گردید. خانم مری دیدلر باشد بیکار و بیپول مانده بود و وی هم 60 ساله بود، ولی ثباتکاری مردانوار قوی ارادگی کرده همین طور موفق و کامیاب گردید که مثلش را بعضی در خواب شبشان هم ندیدند و از وی جوانها هم این خیل شده نتوانسته بودند. ادی کندر سال 1929 همه مبلغش را در بیرچه گم کرد، ولی وی ثباتکارانه جسوری را از دست نداده بود. محض از همین خصلت‌ها به وی مدد کردند و وی به تیزی موفق و کامیاب گردید و درآمد هر هفته‌ایش را از $10,000 زیادتر کرده بود. امکانیت‌ها را درست و ثمرناک استفاده برده توانستند کلیدی همه پیشروی و موفقیت‌ها میباشند. همه ما با همدیگر ضروریم. زمان یک شاهی بود، فقط به دلش وی شاه نبود. شاه دختران اروپایی خواهشی به وی همخانگی ازدواج داشتند، ولی زیاده از 40 سال وی یکه و تنها ولی میگشت و او را نام ادوارد و یک باره خیلی غمگین گشت. درد دلی وی را کسی نمیدانست، نه اطرافیان اشرافزاده هایش و نه یار دوستانش، نه طبیبان. این غمگینی دلش و این خالگی او را فقط شخصی بسیار هم نزدیک، فقط عشق و محبت میتوانست پر کند. یا که اویلس سامسون که 2 دفعه در جستجوی عشق و محبت اون را ناکام گردانده باشد هم، ولی باز از پی عشق و محبتی نمیرفت. از عشق و محبت و صداقت بالاتر چی هست؟ خداوند هم گفته است دوست دارید. اگر از 100 نفری واخورده‌تان پرسید که آنها از حیات در زندگی چرا خواهانند، 98% آنها به شما این چیزی را گفته نمیتوانند. اگر به اصرار از آنها خواهش کنید، پس بعضی‌ها تنجی و آرامی میگویند، بعضی‌های دیگرشان بخت و سعادت میگویند. شان و شهرت، موقع خوبی در جمعیت، سرود خواندن و دیگر خواهش‌ها را میگویند، ولی یگان نفر راهی به این خواهش‌ها رسیدن را گفته نمیتواند. یگان شخص حتی یگان نقطه نظر عاید این خواهشش ندارد. فقط به خواستن بایگری پیدا نمیشود. همه مقصدها فقط از روی نقشه انیقی معین عمل کنی با ثباتکاری و قوی ارادگی به پیش رفتن اجرا می شود. 4 قدم تربیت ثباتکاری. هر شخصی را که در خودش ثباتکاری ضروری را تربیت کردنی است، باید 4 قدم ضروری را گذاشتنش شرط است. برای این یگان عقل و فراستی مخصوص و زیاد لازم نیست. معلومات های مخصوصی هم شرط نیستند و همچنین صرف زیاد قوه و غیرت و قدرت زیاد لازم نیست. منه قدم های ضروری اینها می باشند. یکم مقصد انیق و معین که با خواهش زیادی به مقصد رسی داشتن. دوم نقشه و برنامه انیقی عملها و پی در پی نشان داده شده آنها. سوم عقل و ذهن و شعور مستقل که خیلی مستحکم محافظت گردیده از تاثیرات منفی و از طرف یار و دوستان، خویشاوندان، مصلحت و پیشنهادهای گوناگون باشد. چهارم اتفاق دوستانه، همکاری با یک و یا یک چند نفر شخصانی که با شما هم فکر و هم عقیده‌اند و برای اجرای نقشه گذاشته شده به سوی مقصد روانه گردیدن. این 4 قدم برای موفقیت در همه ساحه‌ها عمل کرده یاری می‌رساند. برای آنهایی که از روی همان 13 عامل فلسفی را که گفته بودیم عمل کردنی‌اند، این 4 قدم اهمیت و ضرورت کلانی دارد. این 4 قدم است که از آن احوال مادی و معیشی شما وابستگی میباشد. این 4 قدم شما را به سوی آزادی میبرد و مستقیمی محاکمه ها را تامین میگرداند. این 4 قدم به شما ثروت و ثروتمندی را خواهد آورد. این 4 قدم به شما راه سوی قدرتمندی، شان و شرفگیری و معروف مشهورگردی را در عالم میکشاید. این 4 قدم است که برای استفاده امکانات و شرایط کفیل میباشد. این 4 قدم است که
خوابهای شیرین دیده و نیکی مینگرید و همه آرزو امیدها برای اجرا شوی مدد میکنند. این 4 قدم است که راه را به سوی غلبه میکشاید. از بالای دودیلگی، ناامیدی ها، از بالای ترس و وهم و هراس را غلبه میکنند. همه شخصانی که این 4 قدم را گذاشته میتوانند البته مکافات و پاداش ارزنده آن را میگیرند. آنها را این مکافات ها انتظار است. شما به خودتان برای آینده سزاوارتان که خواهان همان هستید برای خودتان راه خط می نویسید که ها را خداوند مدد می کند. این چگونه قوه سحرناکه که برای ثباتکاران و قوی اراده و شخصانی که سوی مقصد و مرام خود استوارانه روانند امکانیت های فراوانی برای برطرف کردن مشکلی ها و مانع ها فراهم آورده می شود. یا اینکه ثباتکاری این خصلت انسان است که خود از خود در عقل و شعور عامل های روحی و رقمی و حتی کیمیاوی را با قوه های بالایی می پیونداند که می داند ممکن که خداوند هم ممکن است طرفدار آنانی هست که همیشه در نبرد، همیشه در مبارزه به سوی پیش می روند و هستند. به همین مانند سوال و اندیشه ها در سر من پیدا شدن گرفتند، مخصوصا وقتی که من با شخصان موفق و باقرار مثل هنری فورد نگاه میکردم، زیرا که وی کارش را از صفر یعنی از نول سر کرده بود و با تشکیل کردن امپری بزرگترین اندستریالی به پایان رسانید و البته در این کار به وی ثباتکاری و استواری قوی ارادگی مدد کلانی رسانده است. و یا اینکه توماس ادیسون که همگی 3 ماه مکتب خوانده است و خلاص، ولی با ثباتکاری و متانت توانست که اختراعکاری بزرگترین روی عالم گردد. من خوشبختم از آن که به من میسر گشت که چند سالها با جناب ادیسون و با جناب هنری فورد را نظارت برم و رفتار و کردار آنها را آموزم. انا برای همین هم وقتی که من آیده خلاصه های خودم میگویم، پس همه آنها به دلیل ها و فکت و رقم ها اساسناک کرده شده است. خلاصه های اساسی اینها می باشند. من چیز دیگری را بغیر از ثباتکاری و استواری نیافتم که به آنها برای این کامیابی هایشان سرچشمه دستاوردهایشان باشند. همه آن شخصانی که به تحلیل و آموزش حیات و فعالیت پیغمبران، فیلسوف ها، شخصان معتبر، شخصان بزرگان، شخصانی که معجزه می آفرند، شخصانی که علامه ها می باشند و یا اینکه شخصان بزرگ دین و مذهب ها البته به خلاصی انیق می آیند که همه دستاوردهای تاریخی فقط با ثباتکاری و قوی ارادگی متحد کنی قوه و معین کردن مقصدهای انیق به دست آورده شدند. اگر برای مثال تاریخ عجایب و حیرت انگیز پر از حادثات‌های گوناگونی شخص بزرگوار روی عالم پیغمبر اسلام محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم را گیریم و با حیات شخصان موفق ساحه‌های صناعت مالیات تحلیل کرده برایم، پس خلاصی انیق را فهمیده میتوانیم که اساس همه‌اش ثباتکاری و قوی ارادگی است. اگر شما با آموختن قوه سحرناکی که صفت پرقدرت ثباتکاری را به وجود می‌آورد فهمیدن خواهید، پس تجربه زندگی پیغمبر اسلام محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم را خوانده برید. و شما پیشنهاد میکنم که در این باره همانی را که عیسایت بی درباره پیغمبر اسلام نوشته است همان را یک بار خوانده برید. من به شما مضمون مختصر این کتاب که از مجله هرالد تریبیون گرفته آورده شده است و برای آنهایی که در حقیقت این کتاب را خواندنی‌اند و البته لذت و بهره خود خواهند گرفت پیشنهاد میکنم. پیغمبر بزرگ آخر زمان
مؤلفی این اثر توماس شوگریو محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلام پیغمبری بزرگوار بود ولی وی معجزه‌کار نبود. وی یگان مکتب مخصوص را ختم نکرده بود. تا 40 سالگی وی به کار خود سر نکرده بود. همان وقتی که از پیغمبری خود بشارت داد و همه را برای به ایمان آوردن تشویق میکرد، او را بسیار رنجانیدند، طعنه و استهزا کردند، مجبور کردند که از مکه مهاجرت کند و همه طرفدارانش را نیز به بیابان راندند. در 10 سال اول پیغمبری وی بغیر از تمسخر و عذاب و شکنجه دیگر چیزی را ندید. ولی باز 10 سال نگذشته وی الکی حاکم فرمانفرمای تمام ملک عربستان گردید و سروری دین نو که از مغرب تا مشرق پهن گشته بود گردیده ماند. قوه حرکت دهنده وی که اساساً از قوه طاعت و عبادت، قوه قدرت سخن و طلب، التجا و خواهش از آفریدگار از خداوند می باشد و ایمان آوردن اساس یافته است. پیغمبر اسلام در یکی از قبیله های عرب در مکه تولد شده است. همان دوره مکه شهری قدیمه که سوداگری و تجارتی خیلی رونق یافته بود و گفتن ممکن است که مرکز تجارتی جهانی گردیده بود. گرچند که کوچه های پر از خاک و لای گیلالود و خیلی دم بودند، برای همین هم بچه ها را برای تربیت و بادیه نشین ها گسیل میکردند. پیغمبر اسلام را ان همین طور در نزد بادیه نشین ها کلان شده یک جوانی بسیار هم جسور و دانا و پرقدرت گردید. وی چنان میکرد که بعدتر به خدمت یک زنی ثروتمند برای کاروانکشانی به خدمت درآمد. ان همین طور پیغمبر اسلام به سفرها رفته تمام شرق را دیده و مردم زیادی دین و مذهب‌های گوناگون هم صحبت و هم نشین گردید. وی میدید که چطور دین مسیحیت یعنی خریستیانی به چندین گروه ها تقسیم شده است و آنها مقابل همدیگر می باشند. وقتی که وی 25 ساله شد به خدیجه همون زنی به وی کار داده را به زنی پذیرفت. گرچند پدرش راضی نباشد هم آنها ازدواج بستند. 12 سال دیگر پیغمبر اسلام همچون تاجری بابرار و موفق و شخص صاحب حرمت و باعزت گردیده ماند. بعدتر وی راهی سوی بیابان پیش گرفت و بعد چند سوره آیت نخستین قرآن ورد زبان برگشته آمد و گفت که جبرائیل به وی خبری پیغمبر خدا بودنش را خبر داده است. قرآن این کتابی خداوند است و با واسطه پیغمبر به مردم رسانده شده است. پیغمبر اسلام شاعر نبود و سخنهای بسیار نمی گفت، ولی آیتهای قرآن بزرگ را که با ایمان گفته می شدند از همه شاعران بهتر بالاتر بودند. برای خلق عرب این معجزه گوش ناشنیده بود. آیتهای قرآن این هدیه بزرگواری بود. پیغمبر اسلام اعلان کردند که نزد خدا همه برابرند و به این کتاب مقدس کتاب قرآن به این بشارت می‌دهد. پیغمبر اسلام برای نصب کردن و کوچانیدن 360 بت در پس دیوارها بوده را می‌خواستند، ولی تاجران و سوداگران به پیغمبر اسلام ضدیت تند و تیز کردند و پیغمبر باز رو به بیابان آوردند. اسلام به عالم بنا گردید. در بیابان علنگی خیلی بلند پیدا شد که دیگر خاموش نشونده بود. ارتش مبارزان راه اسلام که با یگانگی و پرقدرتی برای غلبه به جان دادن تیار بودند و پا خستند. پیغمبر اسلام مسیحیان و یهودی را تکلیف کردند که به آنها همراه شوند و به اسلام درآیند، زیرا کسانی که خدا را یکه و یگانه می حسابند و به خدا ایمان می آورند بگذار زیر یک لیوا متحد شوند. ولی همه آنها راضی نشدند. اگر آنها راضی می شدند تمام عالم اسلامی می گردید. وقتی که ارتش پیغمبر اسلام با بیت المقدس داخل شدند، یگان نفری را
накуштанд, ягон нафарро зараре нарасонданд, зеро дини ислом, дини онҳо ба имон будан ҳаминро талаб мекард. аммо баъди 100 сол вақте ки салибдорон байтулмуқаддасро забт карданд, онҳо ҳатто ба ҷони пиронсолон ва кӯдакони мусулмон раҳм менакарданд. ба ҳар ҳол масеҳият бо мусулмонон дар масъалаи он ки яккаву ягона будани худованд монандие дорад. фикру андешаҳо барои хотира. суботкорӣ шахсро обутоб медиҳад, чӣ хеле ки ангишт оҳанро ба пӯлоди босифат табдил додааст. суботкорӣ ба шумо фикр карданро ба таври хуб дар бораи пул маблағ меомӯзонад. 8 қисми ба худ тарбия кардани суботкориро такрор кардан гиред. ба ҷои намоён навишта монед, то ки ҳамеша ба шумо мақсадатонро ёдрас карда истад. шахсони монанди фенни херест, кейт смит, филд барои шумо дарси ибратанд. пайғамбари ислом нишон медиҳад ки чӣ тавр бо суботкорӣ таърихи инсониятро дигаргун кардан мешудааст, мумкин будааст. 4 қадами оддӣ шуморо барои он ки ба суботкорӣ одат кардан мебарад. боби 10. қадами 9 ба сӯи сарватмандӣ. маркази хират, ҳамкорӣ. амали якҷоyии ду қонунҳо, қонунҳои иқтисодӣ ва қонунҳои рӯҳӣ натиҷаи олиҷаноб ба бор медиҳанд. қувваи ақлу хират ба шумо оиди зиндагонии боигарӣ мадад мерасонад. қувваи ақлу хират дар кори муваффақ шудану боварор шудан роли асосиро мебозад. нақшаҳо худ аз худ ҳеҷанд, агар ки онҳоро қуввае такон дода пеш набарад. дар ин боби китоб роҳҳои ёрӣ ба ақлу хират барои ба кор ҷалб кардан ва ба шумо барои онро самаранок истифода бурда тавонистан нишон дода шудааст. қувваи ақлу хират гуфта ман дар назар ташкил ва дуруст якҷоя карда кор бурдани ақлу хират ва фаҳму фаросатро дорам. боз шумо ба калимаи қувваҳою ҳаракатҳои якҷоя гуфта ман ҳаракатҳои амалиётҳоеро ду ё зиёдтар шахсонеро ки мақсади ягона доранд ва аз рӯи барномаи ягона амал мекунанд дар назар дорам. биёед якҷоя фикру андеша меронем ки чӣ тавр дар худамон ин қувваро пайдо кунем, зеро вай донишҳои якҷояро нишон диҳад ва донишро дида мебарем. якум нерӯи бузурги худодода. ба ин сарчашма шумо ҳамон вақт соҳиб мегардед ки агар аз рӯи дастурамале ки дар бобҳои пештара гуфта будем бо ёрии тасаввуротҳои офаранда эҷод карда тавонед. дуюм таҷрибаи калони ҷамъовардашуда. таҷрибае ки инсоният ба даст овардааст аз китобҳо дастрас намудан мумкин аст. биёед бисёр ҷиҳатҳои муҳими ин таҷриба дар мактабу коллеҷҳо низ омӯзонда фаҳмонда мешаванд. сеюм озмоиш ва тадқиқот. дар ин ва умуман дар зиндагии одамон факту рақамҳоеро ҷамъ мекунанд, таҳлил мекунанд, хулоса барор мекунанд ва ин сарчашма ҳам эътибори ҷиддӣ додан лозим аст. дар ин ҳолатҳо ҳамчунин тасаввуроти офарандаро низ аз хотир набароред. донишҳое ки аз кадом сарчашма гирифта бошед ба қуввае табдил мегардад, агар ки онҳо дар нақшаи амалӣ ва натиҷаи охирин худашон амал карда тавонанд. ҳамин се сарчашмаҳои асосии гирифтаи донишҳоро бори дигар хонда баред. дуруст фикру андеша кунед ки оё шумо ба танҳоӣ аз уҳдаи ҷамъ кардани такмил додан, ташкил кардан ва дар амал истифода бурдани онҳо баромада метавонед. агар нақша хеле калону амалиётҳо ҳаматарафа лозим бошад, пас шумо беҳамкорӣ бо дигарон иҷро карда наметавонед. сирру асрори Эндрю Карнеги. маркази хират чист ва барои чӣ лозим аст? ин ҳамҷоякунии донишу қувваҳои ду ва ё зиёдтар шахсоне ки барои ба мақсад
расӣ мақсади ягона дошта ҳаракат мекунанд мебошад. дар боби пештара дастурамал оиди ба амал татбиқ гардонидани хоҳишҳои пулдор шудан, маблағдор шудан, сарватманд шудан гуфта шуда буд. агар шумо суботкорона ва оқилона онҳоро иҷро кунед, ҳамчунин агар шумо шахсони муносиберо ба маркази хиради худ гирд оварда ҷамъ карда тавонед, пас аллакай шумо нимаи роҳро ба сӯи муваффақият тай намудаед. барои он ки ҳарчи дурусттар афзалиятҳои маркази хиратро фаҳмида тавонем, бояд ки тарафҳои иқтисодӣ ва рӯҳии ин масъаларо дида мебарем. агар шумо шахсонеро ки дар ҳақиқат ба шумо аз сидқи дил ба маслиҳатҳояшон ёрӣ расондан мехоҳанд, пас натиҷаҳои хубе ки ин кор дарҳол маълум мегарданд. ана ҳамин тарзи ҳамкорӣ дар ҳар як таърихи сарватҳои калон ва сарватмандшавӣ дидан мумкин аст. дуруст фаҳмида тавонистани ин ҳақиқат омили муҳиму зарурӣ дар беҳтаргардонии вазъияти молиявии шумо мегардад. тарафҳои рӯҳии идоракунӣ бо воситаи ин маркази хиратро фаҳмидан каме душвортар аст. мумкин аст ки ба шумо фикру андешаи зерин баъзе чизҳоро мефаҳмонад. ду ақли хиради ҳамоҳанггашта албатта барои пайдошавии замина барои хиради сеюм мегарданд. ақлу хиради инсон дар худ қувваи рӯҳро таҷассум мекунад. 50 сол пештар эндрю карнеги таваҷҷӯҳи маро ба он ки чӣ тавр маркази хират ва иқтисодиёт таъсир расонданашро ҷалб намуда буд. вақте ки ду нафар ҳамкорӣ мекунанд, он гоҳ қувваи рӯҳии онҳо ҳам ҳамоҳангу ҳаммаъно мегарданд. ва ана дар ҳамин аст тарзи кори маркази хират ва гуфтан мумкин аст ки ана ҳамин чизеро ки ба ман карнеги фаҳмонда дод, тақдири ояндаи маро, зиндагии маро пурра муайян намуд. маркази хиради ҷаноби карнеги тақрибан аз 50 нафар иборат буд, ки бо мақсаду мароми ягона барои истеҳсолу фурӯши пӯлод кор мекарданд. ҷаноби карнеги барои ба чунин қуллаҳо баромадану сарватманд шуданаш ва ҳиссаи ҳамаи шахсони ҳамин 50 нафара хеле калон аст. ҳаминхела таърихи сарватмандшавии дигар сарватмандон ҳам айнан ба ҳамин монандии зиёде дорад. онҳо ба маркази хират шахсони болоёқату доноро, оқилу тавоноро гирифта истифода бурда тавонистанд. аз маслиҳатҳои дуруст рӯй нагардондан. мағзи сари инсон монанди батарея мебошад. маълум аст ки якҷоя кардани чанд батарея нисбати батареяи алоҳида зиёдтар қувва медиҳад. инаш маълум аст ки батареяи алоҳида мувофиқи қисмҳои қувватбахшандаи зиёдтар камтар қувва меорад. мағзи сар ҳамин тавр амал мекунад. инро аз рӯи он ҳам фаҳмидан мумкин аст ки барои чӣ мағзи сари баъзеҳо нисбатан ба дигарон дида фаъолтар аст. сирру асрори маркази хират низ дар ҳамин мебошад. ҳама ҳам таърихи ҷаноби генри фордро ки фақир буд ва баъд дар нодорӣ зиндагӣ мекард ва аз ҳама ҳам аҷоибаш бемаълумоте буд, вале дар муддати хеле кӯтоҳ, яъне 10 сол ҳамаи ин камбудиҳоро пурра ислоҳ карда дар мобайни 25 сол сарватмандтарин шахси Америка ва сарватмандтарин шахси рӯи олам гардид. акнун баъзе факту рақамҳоро бо якдигар муқоиса кунед. аввалин муваффақиятро ҷаноби Форд баъди ба Томас Эдисон дӯст шуданаш ба даст овардааст. ҷаноби Форд боз ҳам комёбиҳои калонтареро вақти баъди шиносоӣ бо Харви Файрстаун, Ҷон Борос ва Мотер Бернбек ба даст овард. мана аз ҳамкории дӯстона чӣ хел дастовардҳо ба даст овардан мумкин будааст. ҳар як инсон аз ҳамкоронаш метавонад ки хислатҳову одатҳо, таҷрибаю дастовардҳо ва қувваҳои фикру андешаашро ба худ гирифта метавонад. ҳамкории доштаи Форд ва Эдисон Бербенк
برنو و فینگستون عقل و خرد و فهمی فراستشان را از روی دانش، تجربه و قوه روحی آنها خیلی به قوت گردانید. همچنین عامل مرکزی خرد نیز در کتاب آورده شده است. گیرید و استفاده کنید. ما به شما مهاتما گاندی را مثال آوردیم. بیایید ما چطور به مغز 200 میلیون نفر تاثیر رساندنی مهاتما گاندی را که آنها را سرجم نموده به سوی مقصد و مرام یگانه بردنش را دیده میبریم. البته این معجزه کلانی بود. اگر شما اینطور نحسابید پس 2 نفر را با همکاری گرفته یک مدت همراه عمل کرده بینید. هر یک شخصی که به تجارت سر و کار دارد البته به خوبی میداند که این کار خیلی دشوار است. شما خیلی خوب میفهمید که سرچشمه اساسی و قوه فکر و خرد را ما در آن میبینیم که وقتی که یک چند شخص برای به مقصد یگانه رسیدن همکاری میکنند. عقل و خرد خدا داده این سرچشمه اساسی است که از آن همه داهی های و پیشواها نابغه ها استفاده میکنند. این کتاب را خوانید، فکر و اندیشه کنید. در وقت خواندن تکرار کنید. به خود تصور کنید، عمل کنید، باور کنید، کوشش کنید و تیزی میفهمید و آینده خود را نیک میبینید. هر یک باب این کتاب خود یک حصه است. حصه فقط برای شما. فقیری نقشه ها ندارد. پول ها این شرمگین میباشند. چطور آنها را به راه درآوردن و رام کردن ممکن. همچنین دختران را رام کردن میباشد. این نه تنها مانند به همدیگر مانند است بلکه قوه های این حالت ها به این حالت ها صرف میگردند قریب که طبیعتاً به همدیگر مانند میباشند. شما باید با موفقیت کردهتان باید باوری داشته باشید. خواه به دختر شناس شوید باشد و خواه به پول، شما باید با تمام خواستی دل با تمام هستی خواهش داشته باشید. البته باید ثباتکاری را از خاطر نبرارید. خواه به دختر و خواه به پول باید اول نقشه و برنامه انیق و طرز اجرای آن را ساختن لازم است. آخراً باید که البته به مقصد رسی مقصد اساسی گردد. وقتی که همه حرکت ها به همین سو روانه میگردند آنگاه پول و مبلغ ها زیاد میشوند. آنگاه آنها همچون شرشره به بالای شما ریختن میگیرند. پول را آوردن میگیرد. زندگی را به دریای مانند کردن ممکن است که در آن 2 مجرا مقابل همدیگر جاری میگردند. یک جریان به پیش و بالا به سوی ثروتمندی، دیگرش به پایان به سوی فقیری که آن به مجرا افتادگان از آن برآمدنشان خیلی دشوار است و با همراهی مجرا رفتن میگیرند. ولی شخصانی که ثروتمند شده‌اند باید به مقابل مجرا ایستادگیری کرده ثباتکارانه به پیش روند. من ذره شبهه نکردم که شخصانی که صاحب ثروت و ثروتمندی گردیدند در حقیقت وجود داشتن چنین مجراها را خیلی خوب میدانند. در عمل این از فکرانی هر یک شخص وابستگی کلانی دارد. فکرهای موفق شوی، پیشرفت شوی، کامیابی، با برار گشتن البته ما را سوی ثروتمندی میبرد و برعکس فکرانی فقیرانه به پایان با همراهی مجرا میبرد. از روی این گفته ها خلاصی خیلی مهم ضروری برای خوانندگان این کتاب برمیآید که ماهیت ضرورت آن بی‌بها میباشد. اگر حتی شما در مجرای پایان رونده قرار داشته باشید ولی فکر و اندیشه هایتان را درست جابجا مثبت گردانده به امید به سوی مقصد نیک گردانده توانید، البته شما میتوانید و جریان مقابله حرکت کرده گذشته میتوانید. اینک دقت. فقیری
ва боигарӣ баъзан ҷойҳои худро иваз мекунанд. вақте ки сарват ба назди фақир меояд, пас ин натиҷаи хеле хуби фикру андеша карда тавонистан ва ба амал татбиқ гардондани нақшаҳои барномаҳои зарурӣ мебошад. фақириро ҳеҷ кас ба нақша намегирад ва хеле сахт аст. боигарӣ сарват ин хеле шармгин аст ва боҳаё мебошад. ба вай бояд маъқул шудан зарур аст. фикру андешаҳо барои хотира. назари маркази хирад ди Эндрю Карнеги ин пойдевори муваффақияти шахсӣ ва кори истеҳсолии вай мебошад. акнун шумо ҳам онро медонед. марҳамат, истифода баред, амал кунед. ин роҳи ё ин ки тарзи баргардонда тавонистани ақлу хирад ба қудрат мебошад. ақлу хиради инсон ин ҳам як қувваю як тавоноист. сарватмандӣ ин маҳсули барнома ва амал мебошад, вале камбағалӣ хеле осон аст. се манбаи асосии қувваи ҷамъшудаи ақлу хирад барои ба мақсади сарватманд расидани шумо ҳамеша омодаанд. фақат иродаи мустаҳками шумо лозим аст. фақат роҳашро донистан лозим аст. шумо аллакай медонед. бахтро ба даст овардан лозим аст. се сарчашмаи асосиро аз хотир набароред. якум нерӯи бузурги худодода. дуюм таҷрибаи калони ҷамъовардашуда. сеюм озмоиш ва тадқиқот. дар ин ҳолатҳо ҳамчунин тасаввуроти офарандаеро низ аз хотир набароред. донишҳоеро ки аз кадом сарчашма гирифта бошед ба қувват табдил мегарданд, агар ки онҳо дар нақшаи амалӣ ва натиҷаи охирин худашон амал карда тавонанд. ҳамин се сарчашмаи асосии гирифтани дониш ба шумо мададу илҳом мебахшад. боби 12 қадами 11 ба сӯи сарватмандӣ. зершуур. зершуури инсон ҳамчун як паҳлавони хобида мебошад ва фурсати мусоидро ҳамеша мунтазир аст, то ки шуморо дастгирӣ карда тавонад. аниқтараш ҳамин зершуур фикронию мусбию фараҳбахшро пайдо мекунонад ва ба шумо чизи дилхостаатонро фароҳам меорад. зершуур бо воситаи зеҳну шуур амал мекунад. набзи фикру андешаҳое ки ба зеҳну шуур мерасанд ба навъҳо ҷудо карда ба хотира навишта мешаванд. ҳамаи фикру андешаҳои нолозима аз зеҳну шуур бароварда партофта мешаванд, ба монанди он ки мактубҳо аз қутии почта бароварда мешаванд. ҳамчунин фикру андешаҳо ва таассуротҳо ҷамъ кардаю қабул карда мешаванд. ин новобаста аст аз он ки чӣ гуна будани онҳо. шумо ба майлу хоҳиши худ метавонед ҳар як фикру андеша, хоҳиш, дархостатонро ба барномаи амалро дар шуур парвариш намуда барои ба амал татбиқкунӣ амал намоед. вале бояд ба ҳисоб гирифтан лозим аст ки зершуур пеш аз ҳама ҳамаи хоҳишҳоеро ба эътибор мегирад ки ба онҳо боварии мустаҳкам гардонда шуда бошанд. ҳамин гуфтаҳоро хеле дуруст андеша кунеду ба 6 пешниҳоди пештар дар боби хоҳиш гуфта шуда буд якҷоя карда, он гоҳ шумо зарурияти он чиро ки ман гуфтам мехостам мефаҳмед. зершуур шабу рӯз заҳмат мекашад. бо тарзу усулҳои ба инсон номаълум вай ва аз қувваҳои худодода истифода карда барои хоҳишҳоро ба амал барои татбиқ намудан ҳаракат мекунад. ҳамчунин зершуур ҳамон маводҳоеро истифода мекунад ки барои мақсади шуморо амалӣ гардондан имконпазир мегардонад. инсон зершуурро ба пуррагӣ идора карда наметавонад, вале инсон дар интихоби маҳсулот барои сохтан озод аст. зеро дар зершуури шумо фақат нақшаҳо, хоҳишҳо ва талабҳои худи шумост. ана барои ҳамин ҳам бори дигар дастурамалро оиди истифода барои зершууратон дар боби худталқинкунӣ нишон дода шудааст. албатта дида баромада омӯзед. далелҳои тасдиқкунандаи бисёре вуҷуд дорад ки зершуур ҳамчун миёнарав байни ақлу хиради инсонҳо ва ақлу фаросати беохир мебошад, ки бо воситаи он
аз сарчашмаҳои ақлу фаросати беохир истифода мекунад. Фақат ҳамин медонад ки чӣ тавр амалиётҳои ақлу хирад ва фикру андешаҳои мо бо амалиётҳои рӯҳӣ якҷоя гардонда мешаванд. Зершуур ин як пайвандгарест ки бо воситаи он дуову ибодатҳои мо ба худованди бузург ки мададгори иҷрокунандаи хоҳишҳо мебошад бурда расонда мешавад. Аввал сухан буд. имкониятҳои ҳаракатҳои созандагӣ ки бо зершуур алоқаманд мебошад беинтиҳост. онҳоро ҳисобу китоб карда намешавад. рости гап, ҳар гоҳе ки дар суҳбатҳо масъалаи зершуур ба миён ояд ва дар ин бора сухан карда мешавад, ман худамро нороҳат ҳис мекунам, зеро ки дониши инсоният оиди ин мавзӯъ хеле ночиз аст. фақат мо онро ҳамчун ҳақиқати мавҷудияти зершуурро ва имкониятҳои онро ҳамчун иҷрошавиши хоҳишҳо медонему халос ва роли ойро ҳамчун миёнарав барои иҷрошавии хоҳишҳо мефаҳмем. шумо ба ҳамаи он пешниҳодҳои муфид ки дар боби хоҳиш оварда шуданд баҳо дода метавонед. барои ҳамин ҳам шумо дуруст фаҳмиданатон зарур аст ки ман борҳо мегӯям, хоҳишҳо бояд ки аниқу фаҳмо буданашон лозим аст. аниқтар ба шумо барои аз рӯи дастурамал амал кардан бояд қавиирода бошед. акнун оиди ангезаҳое ки дар шумо маҳорати ба зершуур ва таъсир кардан ба вайро бедор мекунад. агар ки бори аввал ин ба шумо муяссар нагаштааст, асло ноумед нашавед, аз хотир набароред. танҳо ҳамон вақт шумо зершуурро идора карда метавонед ки агар вай барои шумо одат гардонда шавад. аз рӯи дастурамали боби имон амал кунед. шумо ҳоло идора карда тавонистани имонро намедонед. пурсабру қавиирода бошед. ман аз бобҳои имон ва худталқинкунӣ бисёр такрор карданро маслиҳат медиҳам. ин барои зершуури шумо зарур аст, зеро зершуури шумо ҳамеша дар амал аст. шумо ба вай хоҳ таъсир расонед ва ё хоҳ ки таъсир нарасонед, вай кори худро иҷро кардан мегирад. ҳиссиёти тарсу ҳарос ва ҳар гуна фикру андешаҳои манфӣ то он даме ки шумо зершуури худро идора карданро омӯзед ва онро ба ғизоҳои зарурӣ ба тарафи дилхоҳатон муваффақона сафарбар кунед, кор кардан мегирад. зершуур беамал истода наметавонад. агар шумо ба вай кор дода натавонед, пас вай аз он чӣ ки барои вай пайдо мешавад, аз ҳама имкониятҳо истифода карда амал кардан мегирад. зеро мо дар бораи набзи фикру андешаҳо дар бобҳои пештара гуфта гузашта будем. шумо бояд дар хотир доред ки ҳаёт ва фаъолияти шумо дар иҳотаи набзҳои фикру андешаҳои хоҳ нохоҳ гуногун мебошанд ва албатта шумо хоҳед ва ё нахоҳед ҳам онҳо ба зершуури шумо албатта дар алоқа мебошанд. баъзе набзи фикру андешаҳо манфию баъзеашон мусбӣ мебошанд. вазифаи аввалиндараҷаи шумо бояд ки ҷараёни набзҳои манфиро маҳкам карда, он набзҳои мусбӣ барои набзҳои мусбӣ роҳро кушода гардонда мебошад, то ки онҳо ба зершуур таъсироти мусбие расонанд. агар шумо ҳамин амалро аз худ карда тавонед, пас ҳисоб кунед ки калиди зершуур дар дасти шумост. акнун шумо ба пуррагӣ метавонед зершуури худро аз таъсири фикрҳои андешаҳои ботил ва манфӣ бехатар ҳимоя карда метавонед. ҳамаи неъматҳои офаридии инсоният аз фикру андешаҳои дуруст мебошанд пайдо шуданд. марҳилаи ташаккулёбӣ бошад, ба худ давраи тасаввуротро дар бар мегирад. таассуроти идорашаванда дар асоси барномаву нақшаҳо нишондодашуда ки ба сӯи мақсад рафтанро бо муваффақият таъмин мекунанд. набзи фикру андешаҳо бояд аз мо байни тасаввурот гузашта бояд ки ба имон ҳамроҳ гарданд. айнан ба монанди ҳамин ҳам барномаву нақшаҳое ки ба имон тартиб дода шудаанд ба зершуур фақат бо воситаи тасаввурот дохил мегарданд.
چخیلی که میبینید برای باشعورانه استفاده بردن زیرشعور البته باید از روی دستورالعمل‌های به شما پیشکش گردیده با نظام هماهنگی عمل نمودنتان ضرور میباشد. همیشه با احساسات خوبی مثبت بودنتان شرط. بیهوده نگفتند که فکر و اندیشه ها شخص را اداره میکنند. به هر حال ما خطا نمیکنیم اگر گوییم که زیرشعور به همان نبض های فکر و اندیشه ها صدقاً رفتار میکند و انا برای همین هم باید که خیلی با دقت احساسات خود را به ترتیب اندازیم. برای انسانیت 7 حسی مثبت معلوم میباشد و همچنین 7 حسی منفی نیز معلوم و مشهور است. حس‌های منفی به همه خیلی شناسند زیرا که آنها با نبض فکر و اندیشه ها خود به خود می‌دارند و به آنها برای درآمدن به زیرشعور راه شده است. حس‌های مثبت باشند خیلی غیر فعال میباشند. آنها را با ترس‌های خود تلقین کنی باید با همان نبض فکر و اندیشه که شما به زیرشعور در آوردنی باید داخل کردن لازم است. بعضا با من چنین می نماید که حسیات همچون همان خمیر تروش است که برای خمیر ضروری است. برای فکر و اندیشه های غیر فعال و فعال کردن گرداندن خدمت می کند. همینطور شما زیرشعور خود را می خواهید که اداره کنید تا با واسطه تلقین کردن خواهشی صاحب پول گشتن را پیدا نمایید و همچنین این خواهش را برای به عمل تطبیق نمودن یعنی حقیقتا هم از با تمام هستی مبلغ دار شدنی باشد. برای عملی کردن اول خواهش زور ضرور است ولی با زیرشعور با زبان وی با وی موافق مناسبت کردن لازم است وگرنه سخن شما را نمی شنود و نمی فهمد. زبان زیرشعور باشد این زبان حسیات می باشد. انا برای همین هم به احساسات به ما دشوار است. اکنون ما 7 احساسات مثبت و 7 احساسات منفی را نامبر می کنیم تا که در وقت انتخاب شما به خطاگی راه ندهید و وقتی به یاری آنها به زیرشعور فرمان می دهید. 7 احساسات اساسی مثبت: خواهش، ایمان، محبت، مناسبت های محرمانه، شوق و ذوق، دلگرمی، امید. همچنین دیگر نمودهای حسیات های مثبت نیز هستند ولی این 7 تایشان خیلی هم پرقدرت بوده معلوم و مشهور می باشند و بسیار کار فرموده می شوند و به حرکت سازندگی انسان همیشه مساعدت می کنند. آنها را اداره کنید، استفاده برید و بعد همه دیگر حسیات ها این مثبت به اختیار شما می گذارند. برای همین هم از خاطر نبرارید. شما کتابی را آموخته استادید که به شما باید از روی تفکری پول فکر کردن و پیش رفتن را با راهی در ذهن و شعورتان حسیات های مثبت را پر کردن یاری رسانده و شما می آموزاند. از همین سبب از آن درست استفاده برید. 7 حسیات های اساسی منفی که از آنها شما باید همیشه دورتر گردید، از آنها پرهیز کنید. یکمش ترس و وهم، دوم حسودخوری، سوم بدبینی، چهارم قصاص، پنجم بخیلی، ششم خودباوری، هفتم غضب. هیچگاه شعور و ذهن و یکبارگی در یک وقت هم به حسیات های مثبت و هم منفی پر بوده نمیتواند. باید یکی از جای گرفته باشد. فقط خود شما مسئول و جوابگر بر آنید که احساسات مثبت بر ذهن شعور شما عمل کرده باشند و یا منفی. به شما عاید این مسئله عادت های خوب یاری میرساند. پس شما حرکت کنید که حسیات های مثبت را تشکیل دهید و آنها را استفاده کنید، آنها را نگاهبین کنید. رفته رفته آنها در ذهن و شعور شما به پررگی سروری خواهند کرد و برای در آمدن احساسات منفی به شعور و ذهن شما آنها راه نمیدهند. نهایت شما هیچگاه فراموش نکنید که فقط از روی دستورالعمل‌های در اینجا داده شده شما
доимӣ ва пурра риоя карда аз рӯи он амал карда шумо метавонед зершуури худро назорат ва идора кунед. баъзан ҳатто як эҳсосоти манфӣ кифоя аст ки ҳама эҳсосотҳои мусбиро дар зершуури шумо вайрон карда аз байн барад. ана аз ҳамин сабаб ҳам ҳамеша барои эҳсосоти мусбит амал кардан лозим аст. аз дастурамалҳои нишондодашуда самаранок истифода кардан зарур аст. зершуур ва тоату ибодат кардан. агар шумо шахси мушоҳидакор бошед, пас аллакай пай бурда тавонистед ки бисёр шахсон баъди он ки ба дигар роҳҳою амалҳо натиҷаи дурусте ба даст наварданд, баъд ба тоату ибодат рӯй меоранд ва аз пайи он мегарданд. пас маълум аст ки ҳамон лаҳзаҳо дар зершуури онҳо тарсу ҳарос ва шубҳаҳо ҷой гирифтааст, ё ин ки эҳсосоте ки ба онҳо зершуур бо нерӯи илоҳӣ алоқа карда кор карда наметавонад. дигар хел карда гӯем, шуур бо эҳсосотҳо пур карда шудааст ки бо ёрии қувваҳою нерӯҳои илоҳӣ вайро ба ҳаракат кардан талқин медиҳад. агар шумо аз тарси он ки оё дуои шуморо худованд мустаҷоб мекарда бошад ё не гуфта тоату ибодат карда аз тарсу ҳарос дуо кунед, пас ин дуои шумо бенатиҷа мебошад. вале маълум аст ки бисёр вақтҳо дуоҳо иҷобат мегарданд. агар шумо аз дуои тоату ибодати кардатон бори мақсадатон иҷро шуда бошад, яъне дуои шумо мустаҷоб гардида бошад, пас ҳамон ҳолати ҳастии худатонро хуб ба хотир оред ва шумо мефаҳмед ки ҳамин назарие ки дар ин ҷо пешниҳод карда шудааст, ин аз назария хеле ҳам боз баландтар аст. роҳи ба умед иртибот кардан бо худованд ин ба мавҷи радио хеле шабоҳат дорад. агар шумо бо тарзи кори радио шинос шуда бошед, пас медонед ки садоҳоро бо воситаи лапишҳо ларзонакҳо чунон тағйир дода мешаванд ки ҳатто онро гӯши одамизод қабул карда наметавонад. дастгоҳи мавҷпахшкунии овозҳоро миллион бор коркард намуда бо воситаи мавҷ ба дигар ҷойҳо фиристода ё ин ки қабул карда метавонад ва онро танҳо радиоприёмник қабул карда бо овози аввала баргардонида баъд мешунавонад. зершуур ки ҳамчун миёнарав дуоҳоро ба худованд мебарад ва он хоҳише ки илтиҷои шуморо ки ба умед кардаед низ расонда ҳамчунин ҷавобро ба шакли нақша ё ин ки дастурамал ва ё ин ки назарие ба мақсадрасиро қабул карда мегирад. ана ҳаминро фаҳмида тавонед, пас шумо мефаҳмед ки барои чӣ суханҳое ки дар дуо ҳастанд ҳеҷ гоҳ ақлу хиради шуморо бо нерӯи илоҳӣ пайвастан наметавонад. барои ҳамин ҳам аввал зершуурро бояд пурра ба эҳсосоти мусбӣ гардонидан ва баъд бо тамоми ҳастӣ аз дилу ҷон дуо кардан лозим аст. фикру андешаҳо барои хотира ба зершуур фарқе надорад ки барои муваффақшавӣ кор мекунад ва ё барои нобарорӣ. интихоб аз худи шумост. худи шумо бояд барои худ фикру андеша кунед. шумо акнун 7 эҳсосоти манфиро медонед, пас ҳама корро кунед то ки онҳо дар зеҳну шуури шумо ҷо нагиранд. 7 эҳсосоти мусбиро ба кор андозед. мустаҳкам аз пайи мақсад шавед. ҳаракат кунед. ақлу хиради шумо албатта хеле хурд аст ва аз нури илоҳӣ умед кунед, илтиҷо кунед. зершуур ин радио ва монанди радио аст. дуоҳоро бо тоату ибодати мустаҳкам кардан гиред ва албатта худованд подошашро хоҳад дод. қувваю қудрати тавоноии кайҳон барои мустаҷобгардии дуоҳоятон мадад хоҳад кард. зершуур пурқудрат аст. кӯшишу ғайратро зиёд кунед ва онро соҳибӣ кунед. он гоҳ шумо ҳукмрони хоҳишҳои худатон хоҳед гашт. он чизе ки асоси ҳама чиз аст, хоҳиш аст. андозаи ҳар шахс баробар аст ба андозаи ақлу хират ва фаҳму фаросати
ҳамон шахс. боби 13 қадами 12 ба сӯи сарватмандӣ. дар ҳар як кунҷи шуъур ба шумо имкониятҳои фаровони мусоиди дарҳояш кушода мешавад. 40 сол пештар муаллифи ин китоб бо марҳум доктор Александр Грэм Белл ва доктор Элмер Гейтс ҳамкорӣ намуда ба хулосае омада будем, ки мағзи сари инсон ба монанди дастгоҳе мебошад, ки дар як вақт ба қабул кардани фикру андешаҳо бо мавҷҳои ларзанда додани онҳо қодир аст. ҳамчун радио мағзи сари инсон қобилияти қабули мавҷҳои фикру андешаҳоро дорост. шумо тарзи тасаввуроти эҷодиро ба хотир биёред ва бо суханони дар боло гуфташуда муқоиса кунед. тасаввуроти эҷодӣ ин дастгоҳи қабулкунандии шуъур мебошад, ки бо онҳо набзи фикру андешаҳои дигар шахсон дохил мешаванд. якбора вай ҳам ақлу хиради таҳлилкунандаро бо 4 сарчашмаи ангезандаи хирад мепайвандад. ангезаҳои то дараҷаи баланди мавҷҳо ангезандаи хирад акнун барои фикру андешаҳо аз сарчашмаҳои беруна омодаро барои қабул ҳамеша омода аст. ин амалиёти тезондан бо воситаи эҳсосотҳои мусбӣ ё ин ки манфӣ мегузарад, зеро ки эҳсосотҳо мавҷҳои фикру андешаҳоро зиёдтар мекунанд. аз ҷиҳати шиддатнокӣ ва қувваи ҳавасмандкунӣ таъсиркунанда ҳиссиёти ҷинсӣ дар ҷойи аввал дар байни ҳамаи эҳсосотҳои инсонӣ мебошад. хирад, ки ҳиссиёти ҷинсиро вайро ба ангеза оварда рӯҳбаланд мекунад, самаранокӣ хеле зиёд мегардонад. дар натиҷа қувваи фикронии инсон хеле пурқудрат мегардад ва ақлу хирад ва эҷод карданро зиёдтар карда мешавад. аз тарафи дигар ақлу хиради хеле хубу бонизом кор карда истода на танҳо назарияҳои берунаро ба худ ҷалб мекунанд, ҳамчунон худашон низ дар ҳолати омодабошӣ барои қабули ин назарияҳо аз тарафи зершуъур тайёр мекунанд. ҳамин тавр зершуъур ин дастгоҳи диҳандае мебошад ва тасаввуроти эҷодӣ бошад дастгоҳи қабулкунанда мебошад. дар алоқамандии ин фаҳмишҳои нави кору амали зершуъур мо ҳамчунин оиди худ талқинкунӣ, ки худ вазифаи ба кордарорандии радио ба шумор меравад. фикру андеша кунед. дар боби худталқинкунӣ шумо аллакай бо тарсҳои хоҳишҳоятонро барои ба амал татбиқкунӣ шинос шуда будед. пас идоракунии радиостансия барои шумо он қадар ҳам кори душворе нест ва бо 3 омил вобаста мебошад. якум зершуъур, дуюм тасаввуроти эҷодӣ, сеюм худталқинкунӣ. чӣ тавр онҳоро барои амалкунӣ маҷбур карданатонро дар бобҳои гузашта хеле хуб фаҳмонда дода будем, вале шумо бояд ҳамеша дар хотир доред, ки ҳамааш аз хоҳиши шумо сар мешавад. дар зери таъсири қувваҳои ноаён асрҳои зиёдест, ки инсоният аз ҳиссиётҳои физикии худаш вобастагии калоне дошт ва донишҳои худро фақат ба он маҳдуд карда буд, ки чизҳоро дидан, даст расонида қапидан, миқдори онро шуморидан, вазнро муайян кардан ва андозаро чен кардан. имрӯз мо ба давраи асри нав ву аҷоиб қадам мемонем, ки ба мо имкониятҳои шинохти қувваҳои ноаёни оламро иҳота кардаро имкон медиҳад. баъзан мо ба чизҳое, ки бо воситаи 5 ҳиссиёти худ дарк намекунем, эътибори лозимӣ намедиҳем, вале мо бояд донем, ки инсон зери таъсири идоракунии қувваҳои ноаёне мебошад. тамоми инсоният назди қувваҳои ноаёни кайҳонӣ, ки ба мавҷҳои уқёнус мебошанд, оҷизанд. инсоният қобилияти дуруст фаҳмидани тавонистани баъзе қувваҳоро надорад. масалан қувваи ҷозибии замин, ки курраи заминро ки муаллақ дар кайҳон нигоҳ дошта, дар он одамон аз он берун афтодан намемонад ва онро ки қувваи ноаёнро барои идора карданро наметавонад.
инсоният ҳамеша дар зери қувваҳои таъсири қувваҳои ноаён буда, ки заминҷунбӣ мешавад, ҳамчунин пеши қувваҳои барқ оҷиз мебошад ва қобилияти дуруст фаҳмида тавонистану идора кардани онро надорад. мо ҳатто қувваҳои ноаёнро, ки дар зери хок ҷой доранду он қувваҳое, ки ба инсонҳоро бо гандум, хӯрокиҳо, сару либос ва осоиши хуб медиҳад, фаҳмида наметавонем. аниқтараш ба дурустӣ ба пуррагӣ намедонем. мағзи сари пурқудрат. ҳамаи мову шумо ба ҳамин маданияти баландамону донишҳои қавиамон ҳам дуруст фаҳмидани бисёр чизҳоро қодир нестем. махсусан ба яке аз пурқудраттарин қувваҳои ноаён, ин яъне қувваи нерӯи фикру андеша мебошад. мо оиди мағзи сари инсоният дониши хеле каме дорем дар бораи кори механизмҳои нозуки вай, ки бо воситаи онҳо қувваҳои фикру андешаҳо роҳи амалкуниро дарёфт мекунанд, хеле кам медонем. мумкин аст ки умед кунем, ки дар ҳамин асри мо донишмандон аз ин сирру асрор ҳамаро инсониятро воқиф мегардонанд. олимону донишмандон бо омӯхтани мағзи сар оғоз карданд ва гарчанде ки илми мағзи саршиносӣ хеле ҳам хафо монда дар оқиб бошад ҳам, акнун оҳиста оҳиста ба пеш рафта истода натиҷаҳо оварда истодааст ҳам, вале аллакай баъзе натиҷаҳои назаррас ҳам ба даст омадаанд. муайян карда шудааст, ки дар қишти мағзи сари инсон аз 10 то 14 миллиард ҳуҷайраҳои асаб, ки ба гурӯҳҳо ҷудо карда шудаанд, мавҷуд ҳастанд. ҳамин системаи мураккаб мумкин дар оянда бо қувваҳои ноаён алоқа барпо кунад. маҷаллаи New York Times як мақолаеро нашр кард, ки дар он оиди падидаҳои зершуъур, ки тадқиқот гузаронда шуда истодааст ва шумо дар бораи ин мавзӯъ дар бобҳои пешина хонда будед ва дар бобҳои оянда боз маълумот хоҳед гирифт. мо ба шумо мақолаи олимон доктор Райт ва ҳамкоронашро, ки дар донишгоҳи Дюке, ки бо таҳрири мухтасар оварда шудааст, пешниҳод менамоем. телепатия чист? моҳе пештар дар саҳифаи маҷалламон мо натиҷаҳои ба дастовардии доктор Райт бо ҳамкоронашро, ки дар натиҷаи таҳлили баррасии зиёда аз 100 000 таҷрибаҳо, ки оиди мавҷуд будани телепатия ва пешгӯӣ кардан ба даст оварда буданд, ба шумо маълум карда будем. натиҷаи таҷрибаҳо дар ду мақола, ки дар маҷаллаи Harper Magazine баён карда шуда буд. дар мақолаи дигар бошад, муаллиф доктор Райт хулосабарориҳои пешакии худро оиди қабули фикрҳо ва экстрасеансҳо баён карда гузаштааст. аз рӯи таҳлилу таҷрибаҳои ҷаноби Райт, ҷойдоштани телепатия ва пешгӯиҳо, и олимон тасдиқ карданд. гурӯҳи таҷрибашавандагонро, ки дар пешгӯию телепатия кардан хеле пешқадам буданд, ҷамъ карданд. вазифа гузоштанд, ки онҳо бояд аз як гурӯҳи чизҳо монандашро бе истифодаи 5 узви ҳискунӣ ёфта нишон доданашон лозим буд. ин тарзи баҳодиҳӣ аз масофаи хеле дур ва ҳам дар як ҳуҷра ҳам хеле бо муваффақият гузаронда шуданд. аз рӯи хулосаи доктор Райт, ягон қувваю нерӯю тавоноӣ маълум наметавонад, ки ба масофаи хеле дур фикру андешаро дода наметавонад. вале телепатия, қувваи телепатия ва пешгӯикунандаҳо инро метавонанд ва бо баробари ҳамаи ин қувваҳо низ аз ҳолатҳои табиии инсонҳо вобастагии калон доранд. вале баръакси гуфтаҳои паҳнгашта маълум, онҳо дар ҳолати хоб будан ва ё нимхоби фаъол набудан, балки дар ҳолатҳои бедорӣ ва ба эҳсосот дода шудан фаъолтар мешуданд. профессор Райт хеле дақиқона
тавонист ки истифодаи моддаҳои афён натиҷаҳои телепатия ва пешгӯикуниро хеле паст мекунанд ва баръакс чизҳои ҳавасмандкунанда бошанд. Албатта натиҷаҳоро назаррасу беҳтар ва хубтар мегардонанд. Аҷоибаш он буд ки агар ҳамаи иштироккунандагон бо тамоми қувва ва бо тамоми ҳастӣ амал накунанд, пас натиҷаи дурусте ба даст намеоранд. натиҷаҳои ба дастовардии профессор Райт онро нишон медиҳад, ки қувваи ягонаи онҳоро ба кор меандозад ва ин шахс метавонад ки фикру андешаҳои шахси дигарро пурра фаҳмида гуфта дода метавонад. барои телепатия ва пешгӯиҳо ягон чӣ монеа шуда наметавонад. На деворҳои ғафси ба қувват, на масофа ва ҳамаи он пешгӯиҳо ва телепатияҳо он чизест ки ба шахс табиат додааст. ба гуфтаҳою хулосаҳои профессор Райт шумо бовар кардан ё накарданатонро мо ба худатон ҳавола мекунем. вале бояд розӣ шуд ки ҳамаи факту рақамҳо ва гуфтаҳои вай хеле ҷолибу диққатҷалбкунанда ва лоиқи омӯзиш буданд. ақлу хирад ва ҳамфикронии умумӣ. аз рӯи таҷрибаи таҳлилҳои гузаронадаи профессор Райтро ба асос гирифта мо бо ҳамкоромон як навигареяро кашф намудем, ки дар шароити мусоид зершур ҳисси шашумро ба кор кардан водор мекунад. дар бораи ҳискунии шашум мо дар боби оянда гуфта мегузарем. ман оиди ҳамкории хеле самараноки ману ду ҳамкорамро гуфта мегузарам, ки дар натиҷаи таҳлил ва таҷрибаҳо мо муайян намудем, ки чӣ тавр зершуурамонро ангеза додан мумкин будааст, то ки се шакли хирадро якҷоя карда бо воситаи онҳо ҳалли масъаларо хеле тезонидан пешрафтан мумкин аст. ин таҷрибаро шахсони зиёде озмуда ин амалиётро бисёр содда карда шудааст. мо ба сари миз ҷамъ омада нишаста ҳолати масъалаеро аниқ карда ба муҳокима сар мекунем ва ҳар шахс фикру андешаҳои гуногунро баён карда мегирад. аҷоибаш он аст, ки ҳар як шахси иштирокчӣ, ки бо сарчашмаҳои ноаёни дониш аз таҷрибаи шахсии вай берун аст, алоқа барпо мекунад. агар шумо ба хубию дуруст тарзи кори маркази хирадро фаҳмида бошед, пас ин амали акнун иҷрошуда истода ҳалли амалии воқеии ҳамон тарзи мазкур, яъне кори маркази хирад мебошад. тарзи барангезондани зершуур бо воситаи муҳокимаи масъалаҳои мушаххас аз тарафи се нафар ана ҳамин хеле оддӣ ва соддаю фаҳмо ва омили истифодабарии маркази хирад хеле монанд мебошад. аз рӯи ҳамин нақша амал карда ҳар шахсе тарафдорони фалсафаи мо баён карда метавонад ки соҳиби рамз формулаи машҳури Карнеги гардад, ки кӯтоҳ мо онро дар сарсухан гуфта гузашта будем. агар аз ин чӣ ки гуфта гузаштем шумо чизе нагирифтед, пас китобро ба охир расонеду онро аз сари нав хонда бароед ва фикр кунед. фикру андешаҳо барои хотира. баъди ин акнун се омилҳои оддӣ ақлу хиради шуморо ва рафтору кирдоратонро дар ҳаёт идора хоҳанд кард. дар ихтиёри шумо қувваҳои ноаёне мебошанд. онҳо албатта ба бисёриҳо номаълумона таъсир расондан мегиранд. аз ин баъд пайдоиши илм оиди мағзи сар воситаест барои худпешбарии шумо мебошад. ба шумо сирру асрори асосӣ маълум мебошад, ки сирру асрори мизи мудаввар аст. 10 триллион хизматгорҳои хурдакак, ин ҳар як ҳуҷайраҳои мағзи сар тарҳи фикру андешаҳоро ҳамчунон тасаввурот ва иродаро ташкил медиҳанд. дар 10 триллион ҳиссачаҳои дониш, ки барои чӣ тавр пулдор шудан
ба сарват расидан мебошад, дар ихтиёри шумост. бисёриҳо сарватманд шудан мехоҳанд, вале фақат баъзеҳо аз онҳо хоҳиши сахту қавӣ дошта, бо тамоми ҳастӣ, бо фикру андешаашон лозимӣ ба сӯи вай ҳаракат мекунанд. боби 14. қадами 13 ба сӯи сарватмандӣ. ҳисси шашум. шумо дарвозаи қасри хирадро боз карда истодед. акнун пайравоҳои гулпӯши интизори созандагӣ ба сӯи сарватмандӣ шуморо мекашад. шумо акнун пай бурдаед, ки дар ҳар як фаслу боби китоб тарзҳои нави фалсафаи муваффақшавӣ баён карда истодааст. омили 13 ин омили ҳисси шашум мебошад. ана бо мадади ҳамин омил ақлу фаросати бузург ба зершуури шахс алоқа барпо мекунад. ин омил нуқтаи баландтарини фалсафаи мост. вале ин омил фақат он вақт фаҳмидаю ба амал татбиқ карда мешавад, ки пас аз дуруст фаҳмида тавонистани 12 омили пешина баъд аз рӯи он амал карда шавад. вақте ки мо оиди зершуур сухан мекунем ва онро ҳамчун тасаввуроти созанда меномем, ана ҳамин ҳисси шашум мебошад. мо ба ҳисси шашум муроҷиат намуда дастгоҳи қабулкунандаро дар назар гирем, ё ин ки бо воситаи он ҳамаи назарияҳо, нақшаҳо, барномаҳо ва фикру андешаҳо дар зершуур якбора шӯъла мегирад. ана ҳамин шӯълаҳоро баъдан илҳом гирифтан низ мегӯянд. ҳисси шашумро шарҳ додан осон нест. дар ҳақиқат чӣ тавр ба шахсе ки аз омилҳои асосии фалсафаи мо бохабар нест, дар ин бора сухан кардан мумкин аст, вақте ки он шахс на дониши зарурӣ ва на таҷрибаи зарурӣ надорад ва ба онҳо ин ҳиссро муқоиса кардан мумкин аст. фаҳмида тавонистани ин ҳисси шашум фақат бо роҳи медитатсия, бо воситаи тараққӣ додани зершуур аз дохилаш ва ба амал меояд. баъд аз шинос шудан бо омилҳое ки дар ин китоб нишон дода шудааст, шумо бо қабули он ҳақиқате ки ба шумо дар аввал бефоида менамуд ва акнун ҳақиқатро бояд тасдиқ кунад, бо мадади ҳисси шашум шумо аз хатарҳои омадaiстода бохабар мегардед. ҳамчунин ба шумо оиди имкониятҳои муваффақона бобаророна хушхабарҳо мерасонад, то ки шумо фурсати имконияти қулайро ғанимат шумурда аз паси он шавед. ба инкишоф додани ҳисси шашум ба ёрии шумо фариштаи нигоҳдоранда меояд. ҳамеша дари қасри хирадро барои шумо боз хоҳад кард. аввалин такондиҳандаи бузург. муаллифи китоб ба мӯъҷизаҳо боварӣ надорад ва ҳамчунин ягон касро ба мавҷуд будан ё ҷойдории мӯъҷизаҳо боваркунонданӣ нестанд. донишҳои ман оиди табиат кофист ва ин имкон медиҳад, ки бисёр чизҳоро фаҳмида гирам. табиат ҳеҷ гоҳ аз қонунҳои худаш берун намебарояд, вале баъзе қонунҳои он чунон ҳам мураккабу душворфаҳм ҳастанд, ки хоҳ нохоҳ дар фикру андеша ҷой доштани онҳо мӯъҷизаҳо пайдо мешаванд. аз ҳамин он чизе ки ман дар зиндагиам аз сари худам гузарондам, ҳисси шашум ба мӯъҷиза бисёр монанд аст. ман аз афташ медонам, ки дар олам як қувваи дигар, қувваи хирад, қувваи аввалин такондиҳандаи бузург мебошад. бо амри худованд аз тухми андак дарахти калоне мерӯяд. обҳо ба поён ҷорӣ мешаванд, яъне дар асоси қонуни ҷозибаи замин. аз паси шаб субҳ меояд ва аз паси зимистон баҳор меояд ва ҳар яке дар ҷои худ дар байни онҳо ва олам алоқаи муқаррар карда шудааст. ҳамин хиради бузург бо ҳамҷойгии омилҳои фалсафии мо мумкин ба шумо барои ба амал баровардани хоҳишҳоятон ё ин ки мақсадатон ёрӣ мерасонад. ман инро медонам. ман таҷриба дорам ва ҳамин таҷриба маро омӯзондааст. қадам ба қадам аз боб ба боб гузашта шумо дар охир ба дарёфту омилҳои охирин расидед.
фақат фаҳмида тавонистани омилҳои гуфташуда шуморо барои қабули он тасдиқотҳои ғайриоддии аҷоибро ки мо дар ин боб пешниҳод хоҳем кард тайёр мекунад. маҳз барои ҳамин агар мабодо шумо то ҳол ба ин сарфам нарафта бошед, пас ба шумоён маслиҳат медиҳем ки ҳамин мавзӯъро аз нав такроран хонед. вақте ки ман дар ҷавониям мехостам, хоҳиши зиёде доштам ки мисли баъзе қаҳрамонҳои орзую хаёлҳоям монанд шуданӣ будам ва мехостам ва аз ин зиёдтар гуфтан лозим ки маҳз ҳамон имон овардан ва боварии қавӣ буд ки ба ман барои ба мақсадрасиям мадади калоне расонид. шумо метавонед ба худ маслиҳатҳои ноаён гиред. аниқтар карда гӯем, ман то ба охир ҳеҷ гоҳ аз монанд шудан ва таассуб кардан ба шахсони бузургу дӯстдоштаам қафо нагаштаам. таҷриба хеле маро хуб омӯзондааст ки монанд шудан, аз пайи онҳо рафтан, ба онҳо пайравӣ кардан, ба амали бо ҳис албатта ба мақсадрасӣ хеле наздик мегардонад ва ба шуморо рӯҳбаланд мегардонад. пеш аз он ки ман ягон чӣ нависам ва ё ин ки дар ягон ҷой маъруза кунам, ман одати ба худ кор кардан, худро тайёр намудан пайдо кардам. ман худро дар асоси саргузашт ва амалҳои шахсони бузургу барҷаста ки ба ман хеле маъқуланд ва пайрави онҳоям таҷассум менамоям. асосан ман пайрави инҳо мебошам: эмерсон, пенс, эдисон, дарвин, авраам линкольн, бернбек, наполеон, форд ва эндрю карнеги буданд. тӯли солҳои тӯлонӣ ман ба онҳо маслиҳат мекардам ва онҳоро маслиҳатчони ноёни худ ном мебурдам. инро ман ба тарзи зерин иҷро мекардам. ҳар шаб пеш аз он ки ба хоб равам, ман чашмаамро мепӯшидаму худамро ҳамроҳи ҳамин бузургон дар паси мизи мудаввар ҳамроҳ якҷоя тасаввур мекардам. ман ҳамчунон ба худ тасаввур мекардам ки гӯё ман на танҳо ба онҳо ҳамроҳ дар паси миз нишаста бошам, балки ман ба онҳо роҳбарӣ мекунам, яъне аниқтараш ман раиси ин маҷлис мебошам. бовар кунед, ман бо ин тасаввуротҳоям на танҳо худамро хушнуд мегардонам, балки ман дар назди худ мақсади аниқ гузошта будам. ман бояд хислатҳо ва одатҳои худамро дигар кунам, яъне ба хислатҳои шахсони дар боло гуфта одамони бузург ба онҳо монандӣ дошта бошам. ман дар муҳити беодобона ва хурофотпарастӣ калон шуда будам. хеле барвақт ман фаҳмида тавонистам ки ман бояд ҳарчи тезтар аз ин монеаҳои зиндагиро гузашта онҳоро паси сар кунам ва ба роҳи ҳаёти ҳақиқии он зиндагиро ки дар худ тасаввур мекардам бояд бароям. ана барои ҳамин ҳам ман хостори аз нав таваллуд шудан, одами дигар, одами баландмартаба гардидан доштам. чӣ тавр карданамро ман ба шумо аллакай гуфта гузаштам. вақт барои худталқинкунӣ. ман хеле хуб мефаҳмидам, медонистам ки ҳамаи ин шахсон, ҳамаи ин бузургон ҳамон тавре шуданд ва ҳастанд ки бо тамоми ҳастияшон бузургу сарватманд шуданӣ мехостанд, хоҳиш доштанд. ба онҳо сабаб аст ки онҳо инро хеле ҳам сахттар бо тамоми ҳастӣ мехостанд. ман медонистам ки агар ягон орзу дар дили шумо сахт ҷой гирад, пас вай роҳи воситаашро ёфта албатта ба берун мебарояд, аниқтараш иҷро хоҳад шуд. ман аз қувваю қудрати бузурги худталқинкунӣ хеле хуб бохабар будам ва дар ташаккулёбии шахсият моҳияту аҳамияти он бебаҳо мебошад.
омилҳои идоракунии шуурро ба хубӣ донистанам ба дараҷаи лозимӣ барои азнавсозии шахсии худам тайёр будам. дар вақти ҷамъомади мизи мудаввар бо бузургон дар тасаввуроти худам аз ҳар яки ин шахсони сарватманду баҳрумат ман маслиҳатҳои зарурӣ мепурсидам. ман инро бо овози баланд мегуфтам. масалан: ҷаноби Эмерсон, ман хеле мехостам ки як қисми ҳамон фаҳмишҳои олии худро оиди табиат каме ҳам ба ман фаҳмонда диҳед, то ки ман ҳам баҳраманд гардам. ман хеле аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям, то ки ба зиршуур таъсир расонданро ва роҳу воситаҳое ки шумо бо ёрии онҳо тавонистед қонунҳои табиатро истифода кардед ва дар зиндагӣ дарк намуда истифода бурдед, ба ман ҳам фаҳмонда диҳед. ҷаноби Эмерсон, ман хеле ҳам мехостам ки аз шумо як ҳиссаи донишҳои хеле олиҷаноби дар бораи табиат доштаатонро омӯзам. ҷаноби Бербенк, ман аз шумо илтимос мекунам, ба ман ҳамон донишҳои оид ба қонунҳои табиатро якҷоя намудаатонро ки кактусро дар дасти шумо хорҳояшро партофта барои хӯрдан мусоид гардонда шуда тавонистед, ба ман ҳам омӯзонданатонро хоҳиш мекунам. ба ман роҳро ба сӯи ин донишҳо кушода гардонед, ки ба шумо барои табиатро дигар кардан дар ҷое ки як алаф мерӯед, шумо ба рӯёндани ду намуди алафҳо комёб гардидед. илтимос ба ман ҳам аз ҳамин донишҳоятон омӯзонед. Наполеон, ман ташнаи бо ту мусобиқа карданиам. ман аз ту сирру асрори ҳавасманду рӯҳбаландгардонии одамонро донистан мехоҳам. чӣ тавр бо имон будану бо имон амал кардан ҳатто мағлубиятро ҳам ба ғалаба гардонда тавонистан, чӣ тавр монеаҳоро гузаштанро донистан мехоҳам. ҷаноби Пейн, ман хеле ҳам мехостам ки мисли шумо андешаҳои озодро дошта бошам. ба монанди шумо ҷасорату пуртоқатию устуворӣ сухан гуфтанро, зеро ин фазилатҳоро шумо ҳамин фазилатҳо буданд ки шуморо шахси хеле ҳам бузургу машҳур гардонданд. ҷаноби Дарвин, ман мехостам ки аз шумо оромию салобати бузургворонатонро, маҳорати омӯхтани омилҳо ва натиҷаҳои онро ва мисолҳои барҷаста дар заминаи илмҳои табииро ба даст оварда тавонистед, ман ҳам мехоҳам шинос шавам. ҷаноби Авраам Линколн, ман мехоҳам ки дар хислатҳои худам ҳиссиётҳои чун шумо, хислатҳои адолатпарварӣ, босабрӣ, ба тоқат будан, ҳаҷнигорӣ, инсондӯстиро ки шумо дорои ҳамин хислатҳои нек мебошед, ман ҳам соҳиб гардам. ҷаноби Карнеги, ман хеле мехостам ки шумо ба ман ҳамаи омилҳо ва роҳҳои самаранок истифодабариро дар вақти бунёди империяи саноати бузург ки шумо хеле олидараҷа ташкил кардаед, ба ман ҳам каме фаҳмонда доданатонро хоҳиш мекунам. ҷаноби Форд, ман хеле аз шумо хоҳиш дорам. донистанӣ ҳастам ки сирру асрори суботкорию қавииродагӣ ки ба шумо ба худатон боварӣ доштанро, якравиҳои пешраванда, якқавлигӣ ки ба шумо барои аз болои фақирӣ ғалаба намудан ва ҳамчунин сарҷамъ намудани муттаҳид намудани одамонро аз шумо омӯхтан мехоҳам ва ба дигарон фаҳмондан мехоҳам, то ки аз ин корҳою аз ин амалҳои шумо барои дигарон роҳкушою роҳнамое гардад. ҷаноби Эдисон, ба ман оиди имону боварии худ гуфта диҳед, ки ин ба шумо имкон дод ки бисёр асрори табиатро кушода додед ва ҳамчунон хеле устуворона меҳнат намуданро ки
барои ғолиб гардида ба ҷо оварда будед. хоҳиш мекунам нақл кунед. ҳуҷраи кории тасаввуротӣ. албатта ман ҳар дафъа бо тарзи дигар бо аъзоёни ҳуҷраи кориям гуфтугӯ мекардам. ин вобаста буд ба он ки ман оиди кадом хислатҳо машғулият мегузаронида бошам. баъди чанд моҳ баъди машғулиятҳои ҳаршабаи тасаввуротҳои маҷлисгузаронӣ беягон шубҳа онҳо акнун ба назари ман ҳамчун инсонҳои зиндаю ҳақиқӣ намудор шуда буданд. ҳар яке аз ин шахсони бузургу сарватманд дар назари ман бо ҳамон шахсияти вуҷуддоштаашон намудор мешуданд. масалан ҷаноби авраам линкон одатан дер меомад ва баъдан давродаври ҳуҷра роҳ мегашт. ҳамеша ҷиддинамо буд ва баъзан бо азму ҷаҳд фикр мекард. хеле кам табассум мекард. дигарон худашонро бо дигархелтар нишон медоданд. ҷаноби бербен ва ҷаноби пейн баъзан чунон бо ҳамдигар гапгузаронӣ мекарданд ки аз ин дигарон ба ҳайрат меомаданд. боре ҷаноби бербен дертар омад. вай хеле дар ҳаяҷон буд ва сабаби дермонии худро ба он фаҳмонида дод ки вай ҳозир ба таҷриба гузарондани аҷоибе машғул буданашро гуфта дод. вай дар асоси таҷрибааш мехост ки меваи себ дар ҳама дарахтҳо рӯёнда шавад. ҷаноби пен хотиррасон кард ки маҳз себ боиси аввалин масъалаи мушкилоти дар муносибатҳои зану мард шуда буд. ҷаноби дарвин бошад хандида ба ҷаноби пен маслиҳат дод ки вақти ҷамъоварии себ аз морчаҳо эҳтиёт кунад. ҷаноби эмерсон дарҳол луқма партофт ки себ ҳам лозим несту мор ҳам лозим нест. ҷаноби наполеон бошад ҷамъбаст карда гуфт себ ҳам набошад пас ҳукумат низ лозим нест. ман хеле баръало ин саҳнаҳоро бо диққат гӯш мекардам ва аз оқибатҳои ин кор андеша карда пас ба хулоса омадам ки чанд моҳ бояд аз ин маҷлисҳоро гузарондани ин хела маҷлисҳо даст кашидам. онҳо хеле ҳам ҳақиқӣ менамуданд ва ман тарси онро доштам ки агар ин машғулиятҳоямро давом додан гирам ва мумкин баъзан аз хотир барорам ки ин ҳамааш натиҷаи тасаввуроти ман мебошад. ман мардонавор дар ин бора гуфтан хостам. аввалҳо ман хомӯш будам зеро медонистам ки манро дуруст намефаҳманд. акнун бошад барои ман фарқе надорад ки чӣ мегӯяд, зеро он солҳо кайҳо гузашта рафтаанд. агар манро дуруст нафаҳманд ҳам мо хеле ҳам сидқан ва устуворона гуфтан мехоҳем ки ба ҳамаи ин маҷлисҳо дар ҳуҷраи корӣ дар тасаввуроти ман буда шуда мегузаштанд ва манро ба пайраҳои аҷоиби саргузаштҳо изтиробҳою ҳодисаҳо бурда дар ман ҳиссиёти ифтихормандии зиёдро бедор мекарданд ва дар ман фикру андешаҳои созандаро пайдо мегардонанд. чӣ тавр ҳисси шашумро бедор кардан мумкин? дар яке аз сохтори мағзи сар як узве мавҷуд аст ки ҳамаи ларзишҳои лапишҳои фикру амалро қабул намуда метавонад ва одатан тасаввурот менамояд. онро тасаввурот меноманд. ба ин макони ҷойгиршавии он ҳанӯз маълум нест ва ин муҳим ҳам нест. он чиз ҳақиқат аст ки инсонҳо маълумотро бо дигар сарчашмаҳо мегиранд. ҳамин хела маълумотҳоро аксаран зершӯр қабул мекунанд. ҳамин он чизе ки дилро ба тез тапидан водор мекунад ҳисси шашумро ба амал кардан водор мекунад. ҳар як ронанде ки дар ҳолати ногуворе як лаҳза худро ба даст гирифта аз он ҳолат раҳо мегардад, албатта дар вай ҳисси шашум ва фаъолият сар мекунад ва ёрӣ мерасонад. ман ин огоҳониҳои пешакӣ барои мекунам то ки дар вақти вохӯрӣ бо маслиҳатчиёни ноаён
зершуури ман дар ҳолати омодабош қарор гирифта бошад, зеро ман тавонам ки назарияҳоро, фикру андешаҳо ва донишҳои бо воситаи ҳисси шашум омадаро қабул карда тавонам. дар баъзе ҳолатҳое ки ман ба вазъияти ногуворе қарор доштам, ҳамин маслиҳатчиҳои ноаён маро аз ин варта, аз ин монеаҳо наҷот доданд. мақсади асосии ман аз гузарондани вохӯриҳо дар тасаввурот ин хоҳиши ман он буд ки бо ёрии худталқинкунӣ бар сершуур таъсир расонда хислатҳои ба худам муносибро соҳиб гардам. вале бадтар бошад ин вохӯриҳо барои ҳал намудани масъалаву мушкилотҳои рӯбарӯ оянда ва ё мизоҷон иҷро карда мешуданд. аксаран натиҷаҳо олиҷаноб буданд, гарчанде ки ман на ҳама вақту ҳолат ба ин тарзи кор амал намекунам. ҳисси шашум ин қувваи иловагӣ мебошад. ҳисси шашум он чизе нест ки аз ҷай бароварда шаваду ба кор сар кардан сар кунад. тарзи ба кордарории ин қувваи бузурги табиат хеле оромонаю оҳиста баъди амали дигар омилҳо ки дар китоби мо нишон дода шудааст ба амал медарояд. шумо касе ки набошед ба кадом мақсаде ки ин китобро хонда истода бошед ҳам шумо фоидаашро гирифта наметавонед то он даме ки шумо омилеро ки дар ҳамин боб нишон дода шудааст фаҳмида натавонед. ин махсусан ҳақиқат мебошад барои онҳое ки мақсадашон ҷамъ намудани сарват мебошад, яъне сарватманд шуданиам. ман махсусан ҳамин бобро ба китоб ҳамроҳ намудам, зеро ки мехостам фалсафаи худро пешниҳод кунам, то ки ҳар шахсе ки аз рӯи он беҳеҷ заҳмати зиёде махсус он чиро ки дар ҳаёт хостор бошад ба даст орад. нуқтаи аввал оғози ҳамаи корҳо, амалҳое ки ин хоҳиши бузургро доштанд. нуқтаи охирин дар ин амал ҳамон ҳолати зершуур аст ки худро ба фаҳмидан, фаҳмидани дигарон, фаҳмидани қонунҳои табиат, ҳамон ҳолате ки ба фаҳмидану кушодани асрори бахт дастёб гардед. аммо ин тарзи фаҳмидан фақат ба тамоми ҳастӣ, баъди фақат ба даст овардани ҳисси шашум ба амал меояд. шумо ин боби китобро хонда истода, албатта дар ҳолати ҳаяҷон қарор гирифта бо шавқу завқ омадед. ин хеле хуб аст, олиҷаноб. пас аз як моҳ шумо бори дигар инро хонед ва мебинед ки ақлу хирад ва фаҳму фарости шумо хеле боло рафтан мегирад. ин таҷрибаро боз якчанд бори дигар такрор кунед, кардан гиред. шумо хоҳ кам донед ё ки зиёд бошад, фарқе надорад. шумо баръакс ҳис мекунед ки он қувваю тавоноии шумо рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст, ба шумо қувват омадан мегирад ва ин қувва ба шумо имкон медиҳад ки шумо тарсу ҳаросро аз худ дур кунед, дудилагиро бартараф кунед ва рӯҳбаланд гашта суботкорона аз сарчашмаи фаровонии тасаввурот истифода бурдан гиред. ана ҳамин тавр қувваҳои шумо зиёд гардида барои дигаргун кардану ба амал баровардани мақсадатон ба сӯи мақсад равона мегардад. фикру андешаҳо барои хотира, илҳом ба шумо ёр гардидааст. вай бар шумо бо қувваи тасаввуроти эҷодӣ ва ҳисси шашум ҳамроҳ гардидааст. муаллиф генри форд ва 8 нафари дигар шахсони барҷастаро, сарватмандро барои худ маслиҳатчиёни ноаёне гирифтааст. ана ҳамин тарзи коркунӣ ба шумо низ мадад мерасонад. ба амал кардан оғоз кунед. шумо ба истораи раҳнамои шахсони барҷастаю сарватманди ҳамаи давру замонҳо вохӯред. маҳз ана ҳамин ҳечкасҳо то ҳозир ҳам мӯъҷизотҳо дар илм, дар санъат, дар тиҷорат эҷод карда истодаанд. шумо сарватманд шудан мехоҳед? пас ана ҳамин боб барои шумост. дар қулъаи муваффақият ҳоло каманд, шахсон каманд. шумо ҳам амал кунед, пеш равед, ба онҳо ҳамроҳ шавед.
боби 15 6 аломатҳои тарс. шумо бо дигаргун сохтани худ оғоз кардед. пас аввал бубинед ки дар шумо тарсу ҳарос ҷой дорад ё не. шумо ки ба фикру андеша сар кардед, пас албатта сарватманд мешавед, зеро акнун дар сари роҳи шумо чизе наистодааст ва ба шумо халал намерасонад. пеш аз он ки барои фоида гирифтан аз фалсафаи ман истифода кунед, бояд ки шуури шумо барои қабул омода бошад, тайёр бошад. давраи тайёрӣ тӯлонӣ набуда ва ҳам душворе нест ва аз омӯхтан, таҳлил кардан ва фаҳмида тавонистани се душманоне ки аз онҳо бояд раҳо шуданатон лозим аст, фаҳмиданатон зарур аст. инҳо шубҳа ва тарс ва беҷуръатӣ мебошад. ҳатто ҳисси шашум ҳам ба шумо ёрӣ расонда наметавонад, то он даме ки шумо аз шуури худ ин тарсҳоро берун накунед, то ки ҳатто як тояш ҳам дар шуури шумо бояд намонад. ин тарсҳо ба якдигар хеле алоқаи зич доранд. агарчи як тояш пайдо шавад, пас дигарҳояш аз паси он омодан мегирад. тарсу ҳарос аз беҷуръатӣ пайдо мешавад. ҳаминро аз хотир набароред. беҷуръатӣ ва дудилагӣ бо шубҳа якҷоя шуда тарсу ҳаросро пайдо мекунад. баъзан ин амалиёт ба оҳистагӣ пайдо мешавад. ана барои ҳамин ҳам ин сегонаи дар боло гуфта шударо хеле хатарнок мебошад. эҳтиёт кунед. марҳилаи пайдоиш ва афзоиши онро шумо дуруст пай бурда наметавонед. мақсади боби мазкур диққати шуморо ба сабабҳо ё омилҳои пайдоиш ва тарзи роҳҳои асосии муолиҷа кардани табобат кардани ин 6 намуди асосии тарсу ҳарос мебошад. барои он ки мо душманро мағлуб кунем, мо аввал бояд номашро, одатҳояшро, макони ҷойгириашро дониста гирифтанамон шарт мебошад. барои ҳамин ҳам дар вақти хондани китоб ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки ба таҳлилкунӣ машғул шавед ва муайян кунед ки кадоме аз ин тарсҳо умумӣ паҳн гардида буд дар ҷисму ҷони шумо низ мавҷуд аст. бигузор шумо аз онҳо натарсед ва онҳо шуморо фиреб надиҳанд, зеро аксаран онҳо дар зершуурҳо пинҳон мешаванд ва дар он ҷо пайдо кардани нест кардан душвор аст. тарсу ҳарос ин як ҳолат аст. ҳамин тавр 6 намуди паҳнгашта-шудаи тарсу ҳарос мавҷуд аст. хушбахт ҳамон касест ки аз ин тарсҳо озод аст. ин тарсу ҳаросҳои зерин мебошанд: тарси фақирӣ, тарс аз танқид, тарс аз беморӣ, тарс аз бебароварии ишқ, муҳаббат, тарс аз пирӣ, тарс аз марг. се намуди ин тарсҳо аз зарраи нороҳатӣ пайдо шуданаш мумкин аст. дигар тарсҳо бошанд, он қадар ҳам аҳамияти калон надоранд. шумо бояд фаҳмида тавонед ки тарсу ҳарос ин ҳолати шуури шумост ва шумо албатта метавонед ки шуури худро идора кунед ва ба дигар тараф роҳнамоӣ кунед, онро ба роҳи дуруст гардонед. аввал фикр пайдо мегардад. шумо хоҳед нахоҳед ҳам, фикру андеша ҳаминхела хосиятҳо дорад ки якбора пайдо шуда ва ё ин ки якборагӣ ба берун омада ҳар тақдири шахсро дар масъалаҳои молиявӣ, истеҳсолӣ ва ё ҷамъиятӣ дигаргун карда метавонад. мо ҳозир таҳкурсии фаҳмидани сабаби он ки баъзеҳо хушбахт мегарданд ва баъзе дигарон бошанд, гарчанде ки таҷрибадор, моҳирҳо бошанд ҳам бебарор мегарданд. сабаб чӣ? худатон хулоса бароред. ҳар як шахс худаш метавонад ки шуури худро назорат ва идора кунад. пас ҳар кас ба иродаи худ метавонад ки дарҳои фикру андешаҳоро кушода монад ва ё пурра руст кунад. табиат инсонро барои пурра назорат кардани ҳама чиз қодир гардондааст, фақат ба ғайр аз фикру андеша. маҳз ана ҳамаи созандагиҳо аз ангезаи фикру андеша дар сар мешавад.
шумо акнун барои фаҳмидани омилҳои идора кардани тарс наздик шудед. агар муҳокимаи дурусти фикру андешаҳое ки ҳамеша дигаргун гаштанаш мумкин аст, пас фикру андешаҳои тарсу ҳаросиро метавонед ба фикру андешаҳои муваффақшавӣ, бобароршавӣ, пешравӣ дар соҳаҳои молиявӣ ва дар дигар соҳаҳо гардонда метавонед ва инсон аз ҳамин ҳисоб пурқудрат мегардад. дар чорраҳа байни фақирӣ ва сарватмандӣ ҳеҷ ягон мусолиҳае намешавад. роҳҳое ки ба сӯи онҳо мераванд дар муқобили якдигар ҷой гирифтаанд. агар ки шумо сарватманд шуданӣ бошед, пас аслаҳо ҳолатҳое ки ба тарафи фақирӣ майл дошта бошанд ба эътибор нагиред. онҳо барои шумо гӯё ки вуҷуд надошта бошанд. ба хотир меорем ки роҳ ба сӯи муваффақият бо барорӣ аз хоҳиши муваффақу бобарор шудан оғоз мегардад. барои ин чӣ кор карданро мо дар боби хоҳиш хеле муфассалона гуфта фаҳмонда дода будем. айнан дар ҳамон боб мо оиди тарсу ҳарос гуфта будем ки шумо имконоти мусоидро доред ки онҳоро дар амал санҷида бинед, амал кунед ва дарҳол маълум мегардад ки шумо аз ин фалсафаи мо гуфта чӣ қадарашро фаҳмида тавонистаед. сар кунед ва ба сӯи муваффақият ҳаракат кунед, пеш равед. агар шумо хоҳиши сарватманд шуданӣ дошта бошед, пас шаклу андоза ва миқдори онро муайян кунед. роҳ ба шумо маълум аст. ман ба шумо харитаи роҳро додаам. вай ба шумо ҳамеша ёрӣ мерасонад, то ин ки шумо роҳгум назанед. агар шумо қудрати оғоз кардан надошта бошед ва ё то ба мақсад нарафта дар ҷои худ истода монед, пас ягон шахси дигарро гунаҳкор накунед. худатон дар ҳамааш гунаҳкор ҳастед. фақат худи шумо барои рафтору кирдори худатон ҷавобгар мебошед. зеро ки ҳар як чизе ҳаст ки он пурра дар ихтиёри фақат шумост. ин ҳолати шуури шумост. хубтар фикр кунед. ҳамаи ҳолати шуури худатонро, ҳолати шуурро харида намешавад, фурӯхта ҳам намешавад. барои онро месозаду эҷод мекунанд. онро фақат харидану фурӯхта нашавад ҳам, фақат онро сохта мешавад, тағйир дода мешавад ва эҷод карда мешавад. худатон аз уҳдаи ин кор албатта мебароед. фақат хоҳишу ҳаракат аз шумо зарур аст. тарсу ҳарос аз куҷо меояд? тарси фақирӣ ин ҳолати шуур мебошад, дигар ягон чизи дигаре нест. вале вай маҳорати нест кардани имкониятҳоро, муваффақшавиро дар ҳама кор дорад. ин тарсу ҳарос ақлу хирадро тира мекунад, тасаввуротро вайрон мекунад, ба худ бовариро мекушад, ташаббускориро аз байн мебарад, назораткуниро, идоракуниро суст мекунад, фикрониро заиф мегардонад. вай суботкориро тамоман барҳам мезанад, қувваю ғайратро сусту заиф мегардонад, асабро заиф мегардонад, тафаккурро паст мекунад, хотираро хеле ҳам сусту заиф мегардонад, ба сӯи нобарорӣ кашола мекунад, муҳаббатро поймол мекунад, бехобию кайфиятҳои нохуш меорад, ғамгинӣ, беҳолӣ, бемадорӣ меорад. аз ҳама тарсҳо тарс аз фақирӣ бе ягон шаку шубҳа вайронкардатарин ва харобиоваранда мебошад ва аз он гузаштан хеле душвор аст. ана барои ҳамин ҳам мо аз ҳамин сар кардем. ин асосан аз тарсу ҳаросе ки дар шуур реша рондааст ва аз тарси ҳамқавмонаш ҳамеша дар тарсу ҳарос мебошад. ҳайвонҳо ки аз рӯи эҳсосот амал мекунанд ва қобилияти фикронии заиф доранд, онҳо ба ҳамдигар дарафтода шикор мекунанд. инсонҳо бошанд бо вуҷуди доштани ақлу хиради олӣ ва фаҳму фаросати боло, гарчи ҳамқавмонашонро нахӯранд ҳам, вале агар аз ҷиҳати иқтисодӣ дигареро зарба занад, хеле хушҳолу қаноатманд мегарданд ва
بدبینی میکنند. فقیری به انسانها جبر و جفا میآورد. هر شخصی که آن را از سر گذرانده است آن را خوبتر میداند. انا برای همین هم همه ما و شما از آن در هراسیم. تجربه گذشتگان نشان میدهد که بعضا شخصانی دچار میگردند که به آنها اصلاها باور کردن نشاید، مخصوصا عاید مبلغ یا اینکه دیگر مسئله‌های ضروری حیاتی. همه انسان‌ها خیلی تشنه ثروتند و آنها اگر امکانیت باشد با راه‌های حلال و راست و اگر شرایط فراهم آمده ماند حتی با دیگر راه‌ها هم به دست ثروت را به دست آوردنی می‌شوند. چطوری که از این راه خطا برگشتن ممکن است. و خود تحلیل کنی گذارید و به شما سستی و ضعیفی خود را می‌فهمید. این برای همه آن شخصانی که دیگر نمی‌خواهند فقیر باشند دخل کلان دارد. شما به خود سوال و جواب کرده خودتان را پرره محاکمه نموده سوال‌های عمیق داده جواب‌های عمیق و مشخصی روی راست را دادنتان لازم است. آنگاه شما درباره خودتان زیادتر خواهید دانست. خودتان را میشناسید، میفهمید. شما در همه حالت هر کسی را که پرسید که از چی میترسد البته جواب میدهد که از هیچ چیز نمیترسم. من فکر میکنم که این جوابی نادرست میباشد. حسیات ترس و هراس چنان هم چقدر ریشه میراند که بعضا شخص تمام عمرش آن را به خود گرفته میگردد. فقط تحلیل عمیق مردانه وارانه میتواند که دشمن موجوده یعنی ترس و هراس را معین کند. به کار سر کنید. من به شما بعضی نشانه ها و علامت ها را میفهمونم تا که شما برای شناختن خودتان به شما مدد کند. ترس و هراس از فقیری 6 نشانه دارد. یکم بی‌طرفی، این نداشتن خوددوستداری و فقیری مبارزه نبردن، تنبلی کردن، ندانستن و نداشتن تشبث و خودنظارتی کردن نتوانستن. دوم بی‌جرأتی و دودیلگی. این عادت‌های بدی میباشد که همیشه برای فکر دیگری را گرفتن صبر کردن از روی گفت دیگران کار کردن میباشد. سوم شک و شبهه اساساً برای به همدیگران و دیگران از نابرابری ها خود را سفید کردن بعضا همچون بخشش پرسیدن میباشد. چهارم ناآرامی همیشه خطاها را در دیگران میجوید به نمود ظاهری اعتبار نمیدهد. زیاد مینوشی و عادت‌های بد داشته به خود باور نداشتن میباشد. پنجم احتیاطکاری از حد زیاد از نرم زیادتی. این فکر و اندیشه های زیاد و صحبت ها عاید ممکن نابرابری شود. نداشتن میل پیشروی، اندیشه های نادرست را بسیار کردن، در بدنش جمع شدن ماده های ضررناک، بیمارشوی، بدمعاملگی و همه اساسیش بدنفسی می باشد. ششم سستی و تنبلی، عادتی به روز دیگر پرتافتن کارها، تنبلی، بیکارگردی، راضی شدن به همه ناجوری های حیات و جای آنکه با آنها مبارزه برد، سوء ارادگی، به خود باوری نداشتن، به جای عقلانه کار کردن، نگاه کرده ایستادن لحظه مساعد و به ثروتمندان صحبت تو دوستی نکردن، به آنها شنوخیز نکردن. فقط پول. ممکن بعضی گویند که سبب چیست که شما کتاب خود را عاید پول نوشته اید؟ مگر ثروت را فقط با پول چین کرده می شود؟ بسیاران فکر میکنند که باز دیگر نمودهای ثروت وجود دارند. درست است، نه تنها دلار بلکه باز دیگرها. ولی در این روی عالم میلیون ها شخصان زندگانی میکنند که به شما چنین جواب میگردانند: شما به من مقداری موافقی خواستم پول را دهید، بعد من خودم هم میتوانم دیگر مسئله هایم را حل کرده گیرم. سبب اساسی نوشتن این کتاب ترس از فقیری که میلیون ها نفر بر آن گرفتارند و رنج و عذاب میکشند. من یک بار به سخنهای وستبروک پنگلر گوشته پول این میتالچه های دایره شکلی که به آنها سکه زدن و یا اینکه کاغذ های میباشند که ارزش دارند، به خود ارزشی موافق دارند، ولی همچنین بایگری دل و جان نیز جای دارد. من
шахси дар кӯча сарсону саргардон мегардад. аз намуду зоҳирааш, аз сару рӯяш, аз тарзи гашту гузораш аз дигар шахсони шуғлдошта фарқ мекунад. вай худашро шахси нопурра меҳисобад. дигарон баъзеҳо ба раҳму шафқат, баъзеҳо бетарафона нигоҳ мекунанд. ин шахси бекормонда мумкин камтар қарз гирад, вале охир ҳамеша бо қарз зиндагонӣ карда намешавад. ман дар бораи шахсони бекорчиву аблаҳон нагуфта истодам. ман дар бораи марде ки соҳибҳурмат аст ва ин баъзан бекор мондааст мегӯям. шахси бекор вақти холии зиёд дорад. вай фикру андеша мекунад ва китобхона меравад, вале дар он ҷой ҳам роҳи пулёбӣ нест, кор нест. вай ҳазорон шахсонро мебинад ки ба кору бори худашон овора ва ба онҳо ба ҳавас менигарад. фурӯшандаҳо, дорӯфурӯшон, назоратчиҳо. вай худашро бовар мекунад ки вай ҳам инсони неку хуб будааст, вале фақат камбудиаш пул, аниқтараш надоштани пул ин шахсро хеле дигаргун кардааст. агар камтар пуле медошт, албатта вай боз ҳамон шахси муносиб мегашт. шумо оё аз танқид метарсед? ҳеҷ кас аниқ гуфта наметавонад ки ин тарс ба инсон аз куҷо пайдо мешавад, вале як чиз аниқ аст ки тарс дар мо ҷой дорад ва хеле тараққӣ кардааст. мумкин аст ки ин ба инсонҳо меросӣ омадааст ва одамон ба ҷои он ки камбудиҳои худро ба тартиб оранд, ислоҳ кунанд, дигаронро танқид мекунанд. масалан ҳамаи сиёсатмадорон ба ҷои он ки худашон хатогию норасогиҳои кори худашонро дуруст кунанд, махсусан дар интихоботҳо ё дар вақти вазифагирӣ ҳарифонашонро сиёҳ мекунанд ва онҳо буҳтон мезананд, танқид мекунанд. ё ки истеҳсолкунандагони либос ҳар сол як мӯди навро мебароранд ва ё истеҳсолкунандагони автомашинаҳо ҳар доим мошинҳоро бо тамғаҳои нав истеҳсол мекунанд ва ҳама ҳаракат мекунанд ки навашро гиранд. акнун ҳамаи ин мисолҳо майдачӯйдаҳоро мебошанд. агар мо ба шахси 35-40 солро дида бароем, мефаҳмем ки тарс аз танқид ба чиҳо қодир аст. масалан ҳамон чизҳое ки мо дар хурдӣ мегуфтанд бисёрияшон нодуруст буданд, вале аз рӯи рост гуфтан метарсем, зеро моро танқид карда гуфтанашон мумкин аст. тарс аз танқид кардан қувваҳоро аз ҳаракатҳои пешравӣ боз медорад, шахсро зарари зиёде мерасонад. баъзан танқиди волидон ҳам аз хотир намеравад. танқиди ба мавриду бемаврид шахсро мондаю ғамгин мекунад, шалпар месозад. шахсони масъул, роҳбарони кордон бо роҳи танқид неё баръакс бо роҳи муносибатҳои неку самимона камбудиҳоро мефаҳмонанд ва роҳи дурустро нишон медиҳанд, меомӯзонанд. волидон низ бояд ҳамин хел амал кунанд. танқид ба тану ҷон ҷой шуда ҳамчун шахси номукаммали нопурра аз дигарон меранҷад. танқид аз танқид, тарс аз танқид 6 аломат дорад. инхела тарс ҳам умумӣ мебошад. оқибатҳояш хеле бад аст. шахсеро ки аз пешравӣ муваффақшавӣ медорад ва ҳамаи тасаввуротҳоро бекор мекунад. 6 аломатҳояш инҳо мебошанд. якум, шармгинӣ. ин асосан дар асабонӣ шудан, гум кардани худ дар вақти бо дигарон вохӯрдан, муносибат кардан хеле баръало маълум мешавад. дуюм, худро дуруст идора карда натавонистан, худро назорат карда натавонистан, асабӣ шудан пеши дигарон мебошад. сеюм, хислати хеле заифӣ доштан, қарори дурусту қатъӣ қабул карда натавонистан, бетаҳлилу андеша ба гапи дигарон даромадану фикри онҳо, андешаи онҳоро қабул кардан. чорум, маълум маҷмӯи камбудиҳо, аз ҳад зиёд суханҳои боло гуфтан, тақлид ба гуфтор ва рафтор ва кирдори либоспӯшии дигарон. панҷум, сарфи харҷи аз ҳадди худаш зиёдтар, аз кисааш дида зиёдтар сарф кардан, ба дигарон пайравӣ карда сарфу хароҷоти зиёд кардан, ҳолон ки худаш инхела имконияту шароитро надорад. надоштани ташаббускорӣ, аз имкониятҳои мусоид истифода бурда натавонистан, аз нуқтаи назарро гуфта тарсидан, ба назараш ба худаш боварӣ надоштан, дурӯғгӯӣ кардан. ҳафтум, надоштани
инкишофдиҳӣ надоштани иззату эҳтироми худро баҳои дуруст надодан, тамбалӣ ҳам ҷисмонӣ ва ҳам рӯҳонӣ, сустӣ дар қарорқабулкуниҳо, лофзаниҳои зиёду ғайбатчигиҳо, гумонбарии беасосу бенатиҷаю нодуруст, камбудиҳои худро ба гардан нагирифтан. оё шумо аз бемориҳо метарсед? ин тарс ҳам меросӣ шуда метавонад, ҳам табиӣ. агар пайдоишашро ба ҳисоб гиред, ба тарсҳои пиронсолӣ ва тарс аз марг алоқамандӣ дорад. умуман ҳамаи инсонҳо аз бемориҳо тарс доранд. як духтури машҳур баён кардааст, ки 75% шахсоне ки ба табиб муроҷиат мекунанд, аз тасаввуроти беморӣ мебошанд. онҳо бемор нестанд, вале ба назарашон ки онҳо беморанд ва худро бемор ҳисоб мекунанд. он чиз тасдиқи худро ёфтааст, ки шахсан аз тарси беморӣ баъдтар худашон дар ҳақиқат бемор мешаванд. ана дидед чӣ қадр шуури инсон пурқудрат, пурқувват ва доно аст. барои созандагӣ ҳам ва барои вайронкорӣ кор карда метавонад. ба ана ҳамин ҷойи нозуку заифи одамон шахсони кордон таъсир расонда соҳиби боигариҳо, соҳиби сарватҳо, соҳиби мансабҳо мегарданд. баъзеҳо ба фурӯши дорӯҳои мустаҳкам гардондани саломатӣ, баланд бардоштани иммунитет ва қувватӣ гуфта ҳаётан саломатиро беҳтаркунӣ гуфта хеле устукорона дорую давоҳо, ҳабҳои гуногунро фурӯхта аз ин ҳисоб хеле пул маблағ ба даст меоранд. ба қарибӣ мо як таҷриба гузарондем. дар ҳақиқат шахсро агар талқини беморӣ кунед, вай дар ҳақиқат бемор мешудааст. мо 3 шахсро интихоб карда ба онҳо савол додем: шумо оё аз ягон чиз дар ташвиш ҳастед? шумо хеле рӯафтода менамоед. шахси якум ҷавоб дод, ки не, ман дуруст. шахси дуюм гуфт: ман аниқашро гуфта наметавонам, вале худамро хеле бад ҳис карда мекунам. шахси сеюм бошад гуфт: иқрор шуд, ки бемор аст. шумо ба ин нахандед ва худатон метавонед таҷриба карда бинед. гуфтан лозим аст, ки як гурӯҳи сектаи мавҷуд аст, ки душманонашро бо ҳамин роҳ қасос мегирад ва онҳоро бо суханҳои нодурусту душманона маълулу заиф мегардонад. шаҳодати шахсоне ҳаст, ки аз рӯи он бемориҳо аз фикру андешаҳои бад низ пайдо мегардиданд. ин фикрҳои бад худашон пайдо мешаванд ва ё ин ки шумо ин фикрро аз ягон ҷой қабул мекунед, ба фикри ба маънаи шумо медарояд. барои ҳамин ҳам ба маслиҳати як шахси мӯътабару хиратманде гӯш андозед. вақте ки шахсе аз ман ҳолу аҳвол мепурсанд, ман мехоҳам, ки ӯро муште фарорам. табибон бисёр вақтҳо ба беморон маслиҳатҳо медиҳанд, ки обу ҳаворо тағйир диҳанд, ба дигар ҷойҳо раванд. ин маслиҳати онҳо ба дигаркунии ҳамсӯҳбатонаш, обу ҳаво, табиат, албатта аз ёру дӯстон низ дахли калон дорад. зеро дар дигар ҷой фикру андешаҳо беҳтар мешаванд, асабониятҳо гум мешаванд. нобарорӣ дар муҳаббат дар ин рӯйхат дар ҷои аввал меистад. як ҷавоне аз муҳаббат дилсард гаштааст ва аз бебарории ишқаш бемор гаштааст. қариб 1 моҳи ҳаёти байни зиндагию марг талош мекард. духтурон хеле барои ӯ кӯшиш карданд. барои маслиҳат рӯзе асабшиносро даъват карданд. табиб аввал ҳамширии шафқатро иваз кард ва бемор ҷавондухтари зебову эро вобаста карданд. аз рӯи маслиҳати пешакӣ аз рӯзи аввал ин ҷавон духтар ба ишқварзӣ оғоз кард ва баъди 3 ҳафта ҷавонро аз табобатгоҳ ба хонаашон ҷавоб доданд. вай акнун тамоман сиҳат шуда буд. ҳеҷ ҷояш дард намекард. одами хеле ҳам муваффақу хушбахт буд. вале ба дарди нав, дарди ишқи ин духтари ҳамширии тиббӣ гирифтор шуда буд. онҳо баъди чанде ҳамхона шуданд. тарсу ҳарос аз беморӣ 7 нишона дорад. якум, худталқинкунӣ, худро бемор ҳисобида ҳархела роҳҳои харобшавӣ истифода кардан, дорӯҳои нодуруст хӯрдан, маслиҳатҳои баъзе шахсони нодуруст қабул кардан.
дуюм худро бемор пиндоштан ин пеш аз ҳама фикру андешаҳои бади оиди бемор будану сиҳатии худ аст. ҳолон ки вай ин шахс худаш сиҳат саломат мебошад, яъне ки бемории хаёлӣ мебошад. сеюм камҳаракатӣ ин боиси зиёд шудани вазни бадан мегардад, шахс бемор мегардад. чорум худро бемор эълон кардан, барои аз кор гурехтан. одами сиҳат саломат ин корро истифода мебарад. панҷум худро идора карда натавонистан, зиёд хӯрдани машрубот, арақ, май, моддаҳои таъсиркунанда мебошад. шашум хотирҷамъ набудан, аз пеи омӯхтани дорӯи дармонҳои нав шудан, ҳамеша дар дил нооромӣ доштан, аз чизе ҳарос доштан. оё шумо аз нобарории ишқ метарсед? ин тарс асосан аз ҳисоби шахсони бадрашку дилсиёҳ зиёд аст. ин тарс қалбу рӯҳро ба ташвиш меандозад ва ин тарс аз ҳама ҳам дардноктар мебошад. дар асрҳои сангин мардон занонро дуздида мебурданд. баъзан ин ҳол то давраҳои имрӯза дар баъзе ҷойҳо давом дод истодааст. онҳо занҳоро бовар мекунанд, ба онҳо ваъдаҳои пуч медиҳанд, сару либоси бокару фар, мошинҳои зебо ва дигар чизҳоро харида доданӣ мешаванд, сари занҳоро гаранг мекунанд ва ба худ моил мегардонанд. тарсу ҳарос аз бебарории ишқ се нишона дорад. якум рашк, одати рашки беҳуда ва беасос рашк кардан. дуюм кофтани камбудиҳои дигарон, айбҷӯӣ кардан. сеюм ба бозиҳои нодуруст майл бастан, қиморбозӣ кардан. ҳама ин тарсҳо боиси пайдоиши асабоният, бехобӣ мегардад. оё шумо аз пиронсолӣ тарс доред? ин тарс аз ду манбаъ пайдо мешавад. якумаш аз фикру андешаҳо, ки дар пирӣ чӣ хел мешуда бошад. дуюмаш аз дарсҳои дурӯғу ғалату сохта гузашта. ҳамчунин инсон ду тарси дигарро дар пиронсолӣ фикр мекунад, ки ин якеаш нобоварӣ ба шахсони наздикаш, дигараш аз тарси таассуротҳои он дунё. ба болои ин тарсҳо тарси беморӣ низ ҳамеша фикру андеша мекунад. ҳамчунин тарси фақирӣ низ ҷой дорад. охираш давраи пиронсолӣ давраи беқувватӣ мебошад. тарсу ҳароси пирӣ чор нишонаҳо дорад. якум пеш аз вақт пир шудан. дуюм мани моисафедро мебахшед. сеюм беамалиётӣ, камҳаракатӣ. чорум кӯшиши нодурусти ҷавон намудан. оё шумо аз марг метарсед? ба бисёриҳо ин тарс хеле сахт таъсир мекунад. якбора пайдо шудани дард худ аз худ маргро пеши назар меорад. тарси оташи дӯзах бисёриҳоро хеле ноҳинҷор мегардонад. бо пайдо шудани мактабу коллеҷу донишгоҳ тарсҳои аз марги замонаҳои пеш, ки хеле аз рӯи хурофотпарастӣ зиёд буданд, қариб ки аз байн рафтааст. илм инсониятро омӯзонда фаҳмонда тавонистааст. акнун ҳама медонанд, ки тамоми олам аз материя ва тавоноӣ иборат аст. ҳаёт ин тавоноӣ мебошад. аз марг ҳам инчунин фақат шакли дигараш мебошад, яъне хоби абадист. марг, тарсу ҳарос аз марг. се нишонаҳои тарс. якум фикру андеша оиди марг. дуюм тарси фақирӣ. сеюм тарс аз бемориҳо. беқарорӣ, нигаронӣ ҳам тарс аст. беқарорӣ низ ҳамон ҳолати шуур аст, ки аз тарс ба вуҷуд меояд. қадам ба қадам дар шуур мустаҳкам гашта то он даме, ки шахсро аз фикру андешаҳои хуб боз медорад. боварии шахсро ба худаш кам мекунад. ин ҳолатҳои шуурро албатта назорат бурда идора намудан лозим аст. шуури беқарорро ёрӣ расондан душвортар аст. ин аз сабаби беҷуръатӣ пайдо мешавад. бисёриҳо қудрате надоранд, ки қарори дурустро қабул намоянд. шумо бояд, ки аз тарси аҷал озод шавед, зеро ки ин ҳақиқат аст. ҳама чиз ҳам, ҳама кас ҳам аввалу охир дорад. марг барои ҳама, хоҳ шоҳ бошаду хоҳ гадо, ногузир аст. як рӯз не як рӯз ҳама аз он аҷалро мечашанд.
ана барои ҳамин ҳам шахсе ки шуураш аз тарсу ҳарос лабрез аст, ҳамаи имкониятҳои шароитҳои худро аз даст медиҳад. ҳатто сагу асп ҳам дарҳол тарси соҳибашонро, яъне инсонро пайхас мекунанд, дарк карда метавонанд. барои ҳамин ҳам аз тарс озод шавед. аз имконияту шароитҳои мусоиди фароҳамомада дурусту самаранок истифода кунед. фикру андешаҳои харобкунанда. нишонаҳои тарс аз шуури як шахс ба дигар шахс тез мегузарад. шахсе ки бо овози шунаво фикру андешаҳои манфиро мегӯяд, аллакай вай боздеҳи манфӣ дорад. зеро дар мағзи саре ки андешаҳои манфиро қабул мекунад, ба якборагӣ маҳорати тасаввуроти эҷодиаш кам мешавад. инро ҳамеша бояд дар хотир дошт. дигараш он аст ки агар дар шуур ҳиссҳои манфӣ пайдо шаванд, пас шахсро хеле афсурда мегардонад ва одамон ба вай бадбин шуда аз вай рӯй мегардонанд. сеюмин манбаи зарар он аст ки ин фикру андешаҳои манфӣ ба шахс таъсир мерасонда дар оянда як қисми хислати вай мегарданд. ҳаёти шумо ба пеш ба сӯи муваффақият, ба сӯи комёбӣ, ба сӯи бобарорӣ нигаронда шудааст. барои онро ба даст овардан ба шуури худ кор фармуда, созиш намуда соҳиби зиндагии муваффақона гардед. инчунин аз вай болотар, хушбахттар гардед. вале ҳамаи ин нишонаҳои муваффақият аз набзи андешаҳо оғоз мегардад. аз набзи андешаю фикру дархостҳои муваффақшавӣ мусбӣ сар мешавад. шумо шуури худро назорат ва идора карда метавонед. ҳамааш дар дасти худи шумост. шумо соҳиби тақдири заминии худатон то он дараҷае мебошед ки ба фикру андешаҳо то чӣ андоза ки соҳибгарӣ мекунед, соҳиб бошед. шумо ба гирду атрофатон таъсир расонда метавонед ва оҳиста оҳиста идоракунии онро ба даст оварда метавонед ва метавонед ки ҳаёти худро беҳтару хубтар кунед. вале ҳамчунин шумо метавонед инро назорат ва идора намоед. он гоҳ дар уқёнуси зиндагонӣ мавҷҳо ба болои поён мебаранд. ана барои ҳамин ҳам бояд ки шуури худро назорат намуда идора карда тавонед ва онро ҳамеша ҳаракат кунед ба сӯи муваффақшавӣ, ба сӯи бобароршавӣ, ба сӯи комёбиҳо гардонда ҳаракат кунед, ба пеш равед. шумо дорои ҳиссиёти баланд ҳастед. барои он ки ба шумо ҳамон шаш намуди тарсу ҳарос кам нанамояд, боз як зулми дигарро номбар карданамон лозим ки аз одамон аз он азоб мекашанд. ин зулм то он дараҷа ноаён аст ки баъзан одамон онро пай намебаранд. инро таъсироти манфӣ меномем. шахсоне ки сарват ҷамъ мекунанд, аз он худро канор мегиранд. агар шумо ба фалсафаи ман шинос шуда ба мақсади сарватмандшавӣ бошед, пас шумо албатта бояд ин тарсро ба ҳисоб гиред. шумо бояд ки ҷустуҷӯ кунед, таҳлил гузаронед. баъди хонда баромадани саволҳои додашуда ки барои таҳлил ба шумо пешниҳод карда мешаванд, тайёрӣ бинед ва бояд ки бо дақиқии хеле ба муҳосибот монанд ҷавоб доданатон зарур аст. ҳамаи супоришҳоро хеле ботамкину бодиққатона иҷро кунед. барои шумо бо ин таъсироти манфӣ сару кор доштан хеле душвор аст. зеро таъсироти манфӣ асосан ба иродаи шахс зарбаҳои калон мезанад. шумо аз ҳузури ин таъсироти манфӣ хабар надоред ва хобед ва ё бедор фарқе надорад. яроқи вай ин ҳолати шуури шумо, фикру андешаи шумо, зеҳни шумо мебошад. баъзан ин бо воситаи суханҳои ёру дӯстони низ пайдо мегардад. баъзан вай аз дохил, аз ақлу хират ва фаросати худатон низ пайдо шуда метавонад. худро ҳимоя кунед. барои он ки таъсироти манфӣ ба шумо зараре нарасонад, худро ҳимоя карда тавонед, бояд ба хотир ояд ки шумо ҳам қувваи иродии мустаҳкамеро доред. ҳамеша барои он ин қувва роҳро кушода монед. зеро вай дар шуури шумо девори ҳимоятӣ иммунитетӣ месозад. шумо бояд ба худ иқрор шавед ки аслан шумо танбал мебошед.
нафсҳои манфӣ бо зершӯри шумо дохил мегарданд. ана барои ҳамин ҳам онҳоро фаҳмидан хеле душвор аст. ҳаракат кунед ки аз шахсоне ки аз вохӯрӣ бо онҳо шумо нохуш мегардед хеле калонрагирӣ кунед, ба онҳо наздик нашавед, аз онҳо дуртар гардед. аз хотир набароед ки табиатан он ҳамаи 6 намуди тарсу ҳарос ҳамеша назди моанд ва аз ҳамин сабабҳо мо як роҳ дорем. бояд роҳу усулҳои муқобили ин тарсҳо истодагарӣ карданро, аз онҳо ҳимоя карда тавонистанро донистанамон зарур мебошад. сараввал шумо бояд аз қуттии доруҳои худ ки барои шамолкашӣ, дарди сар, дигар дардҳое мабодо дард пайдошаванда ки ҳамеша бо худ нигоҳ медоред, бояд ба як тараф ҳавола кунед. ҳаракат кунед ки бо шахсони оқилу доно ва кордон мулоқот кунед, бо шахсони мӯътабару шахсони хиратманд суҳбат кунед, худро ба фаъолияти пурсамар омода кунед. шумо ба парешониҳо мулоқот таъин накунед, вай худаш меояд. бе ягон дудилагӣ гуфтан лозим аст ки аз ҳама ҳам заифии пангаштии инсонҳо ин ҳамеша кушода будани дарҳои шуури онҳо барои таъсироти манфию нодуруст мебошад. шуури худро ҳамеша ба нафсҳои мусбӣ, чизҳои хурсандиовар омода гардонед. саволҳои зерин барои ёрӣ ба шахсоне ки онҳо кӣ будани худашонро фаҳмидан мехоҳанд. шумо саволҳо ва ҷавобҳоро ба овози баланд ки худатон онро шунда метавонед хонда ҷавоб гардонед. ин ба шумо имконият медиҳад ки ба худатон самимитар бошед. аввал фикру андеша кунед. саволҳою ҷавобҳо. оё шумо зуд аз аҳволи худатон шикоят мекунед? агар ҳа бошад, бо кадом сабаб? оё шумо хатогиҳои дигаронро меҷӯед, ҳатто бо баҳонаҳои ночизе? оё шумо дар кори худ хатогиҳои зиёд мекунед? агар ҳа бошад, пас сабабаш. оё шумо чӣ тавр бо дигарон суҳбат мекунед? бо худдорӣ кардан ё ин ки ба таври ба ҳуҷум гузаштан? оё шумо дидӯ дониста аз баъзе касон бо суҳбат ба онҳо, аз муошират ба онҳо даст мекашед? агар ҳа, пас сабабаш. оё шумо аз ҳазм нашудани хӯрокҳо дар шикаматон бисёр шикоят мекунед? агар ҳа бошад, сабабаш. оё шумо зиндагиро беқадру беарзиш мебинед? ба оянда ноумед мебошед? оё ба шумо касбу шуғлатон маъқул аст? агар не бошад, пас сабабаш. оё шумо ба худатон дилсӯзӣ мекунед? агар ҳа бошад, пас сабабаш. оё шумо ба шахсони аз худ баландтару муваффақ ҳасад мебаред? оё шумо вақти зиёдеро ба андешаҳои муваффақшавӣ сарф мекунед ё ин ки ё ба бебарорӣ? оё шумо бо баробари ҳар қадар бузург шуданатон боварӣ ба худатон зиёд мешавад ё не? оё шумо аз хатогиҳо ибрату панде ба худ мегиред ё дарсе барои худ мегиред? оё шумо ба хешон ва ёру дӯстонатон иҷозат медиҳед ки шуморо нороҳат кунанд? агар ҳа, пас сабабаш. оё шумо худро баъзан дар болои абрҳо мебинед ва баъзан дар қаъри ноумедиҳо? оё ба шумо шахси илҳомбахшанда ҳаст? сабабаш чист? оё шумо ба шахсоне ки шумо онҳоеро ки намеписандед ва ё худ хушомадгӯёнро тоқат карда метавонед ва ҳатто дар ҳолате ки аз он илоҷи раҳоӣ бошад? оё шумо ба намуди зоҳирии худ аҳамият медиҳед? агар ҳа бошад, пас кадом ҳолат ва кадом сабаб? оё шумо аз мушкилотҳои нороҳатиҳо бо сабаби хеле серкор буданатон вақт барои ҷаҳлу ҷадалкунӣ надоред? оё шумо худро шахси беирода ҳисоб мекунед ва мегузоред ки дигарон ба ҷои шумо фикр кунанд? оё шуморо парешониҳо нороҳат мекунанд ва оё имкони аз онҳо дур шуданӣ ҳаст?
و سبب چیست که شما به اینها طاقت میکنید؟ آیا شما برای آرام کردن عصبهایتان از مشروبات ها، موادهای مخدر، تماکو استفاده میکنید؟ اگر ها باشد سببش به جای این از قوه اراده استفاده کردن بهتر نیست مگر؟ آیا به شما کسی کشمکش میکند؟ اگر ها باشد سببش آیا شما مقصدی اساسی در زندگی دارید؟ مقصدی اساسیتان در زندگی در شما هست؟ اگر ها پس این چگونه مقصد شما چگونه نقشه ها یا برنامه ها برای به عمل براری آن را آماده کرده؟ آیا از شما از همان ترس و هراسی که عمومی رنج میکشید؟ اگر ها پس از کدامش؟ آیا شما راه یا اینکه اصول حمایت کنی از تاثیرات منفی را دارید یا میدانید؟ آیا شما همیشه با ملاحظگی با خود تلقین کنی مشغول میشوید تا که شعور خود را ذهن خود را با عملهای مثبت مطابق گردانید؟ آیا شما بیشتر چی را قدر میکنید؟ دارایی ها را و یا اینکه امکانیت و نظارت و اداره فکر و اندیشه ها را؟ آیا به شما خیلی آسان تاثیر رساندن ممکن است حتی که اگر شما رغبت نداشته باشید هم؟ آیا به شما همین روز یگان چیزی قدرناک در دانش و یا عقل و خردتان زم گردیده است؟ آیا شما برای وضعیت ها ناترسانه نگاه کرده میتوانید و یا اینکه از آنها دور شدنی هستید؟ آیا شما خطاگی ها و نابرابری های خود را تحلیل کرده از آنها خلاصه برآوری کرده میتوانید و یا حساب میکنید که این شرط نیست؟ آیا شما ضعیفی هایتان را میدانید که به شما ضرر کلان میرسانند؟ شما برای رهایی یافتن از این ضعیفی ها چه چاره های اندیشیده میتوانید؟ آیا شما برای مصلحت دادن و شخصانی که به نزد شما به مشکلات میآیند همیشه آماده هستید؟ آیا به شما از روی تجربه حیاتیتان چی بیشتر برای پیشروی مدد میرساند؟ تجربه خودتان یا اینکه با تاثیر دیگران؟ آیا حضور داشتن شما به دیگران تاثیر منفی میرساند؟ آیا شما را کدام عادت‌های نامعقول دیگران ناراحت میگرداند؟ آیا شما فکر و اندیشه هایتان را خودتان میسازید و یا اینکه با تاثیر دیگران؟ آیا شما به حالت‌های خوبی رسیدید که میتوانید خود را از تاثیرات منفی حمایت کرده توانید؟ آیا به شما کسب و شغلتان موافق طبع و دل و باوری یا امیدتان هست؟ آیا شما خود را قوی رو حسابیده میتوانید که از همه ترس و هراس ها ایمن باشید؟ آیا مذهبتان برای فکر و اندیشه هایتان را مثبت گردانیدن یاری میرساند؟ آیا شما خود را وظیفه‌دار حساب میکنید که در ناراحتی های دیگران شریک گردانید؟ اگر ها سببش آیا شما به مقصد مقال آن که 2 عدد موزه این یک جفت میشوند راضی هستید و شما آنچه را که دوستانتان میبینید در آنها و خلاصه میبرید برای خودتان میدانید؟ آیا شما علاقه بین شخصانی را که با آنها همکاری زیست دارید و بعضی نابرابری هایتان را میبینید؟ آیا ممکن است که بعضی شخصانی که شما دوست میشمارید به شما دشمنی اشدی باشند و تاثیر منفی به شما میرسانند؟ آیا شما از روی کدام علامت ها معین کرده میتوانید که کدامش به شما یاری رسانده میتواند و کدامش ناراحتی میآورد؟ آیا شخصانی که شما را احاطه کردند از جهت معرفتناکی و عقل و خرد از شما با عقل‌تر و بالاترند یا اینکه پایانترند؟ آیا شما هر روز خود را با چی صرف میکنید؟ ا. کار، ب. خواب، و. استراحت و مشغولیت، گ. گرفتن دانش‌های فایده‌آور، د. به هیچ کار. کدام از شناس‌های شما از همه زیادتر شما را ا. شما را روح بلند میکند، ب. شما را احتیاط میکند، و. شما را پریشان میکند؟ شما را از همه هم زیادتر چی تشویش میدهد؟ سبب چی که شما به این طاقت میکنید؟ وقتی که شما به مبلغ
ягон шахс маслиҳате диҳад, шумо чӣ кор мекунед? шумо аз рӯи гуфти вай кардан мегиред ва ё ин ки аввал онҳоро таҳлил намуда оқибатҳояшро андеша мекунед? хеле хуб фикр кунед, дурусттар андеша кунед. аз ҳама ҳам чӣ хела хоҳиши хеле зиёде доред? оё мехоҳед ки ин хоҳишатон амалӣ гардад? оё шумо розӣ ҳастед ки ҳамаи дигар хоҳишҳоятонро ба ҳамин хоҳиш вобаста карда шавад, ё ин ки дар итоати ҳамин хоҳиш бошанд? дар як рӯз чанд маротиба оиди иҷро гардидани хоҳишҳоятон фикр мекунед? оё шумо тез тез фикру мулоҳизаҳоятонро дигар мекунед? агар ки ҳа бошад, сабабаш чист? оё шумо кори саркардаатонро ба охир мерасонед? оё ба шумо мансаб, вазифа, унвон, мавқеи ишғол карда ва сарватмандии дигарон ба шумо таассуроти сахт мебахшанд? оё барои шумо муҳим аст ки дар бораи шумо чиҳо мегӯянд ва чӣ фикр доранд? оё шумо шахсонеро ки мавқеи баланд дар ҷамъият ва ё молиявиро соҳибанд ба шумо маъқуланд? шумо киро аз ҳама шахси бузург ҳисоб мекунед? дар кадом муносибатҳо вай аз шумо болотару баландтар меистад? шумо чанд вақтро барои омӯхтани ин саволу ҷавобҳо бахшидаед? ба фикри ман барои ин бояд камаш як рӯз зарур мебошад. агар шумо ҳаққу ҳалол ба саволҳо ҷавоб дода бошед, пас шумо дар бораи худатон назар ба дигарон хеле зиёдтар фаҳмидаед. ин саволҳоро дурусттар омӯзед ва ҳар ҳафта як маротиба ба ин рӯйхат баргардед. ин корро давоми чанд моҳ такрор кунед ва шумо аз ин ҷавобҳои ҳақиқӣ боз ҳам зиёдтар соҳиби дониш мегардед. агар оиди баъзе ҷавобҳо ҷавоби дуруст дода натавонед, пас ба шахсе ки шуморо хуб медонад муроҷиат кунед. асосан ин шахсон набояд ба шумо гапи нодурусту дурӯғ гӯянд ва бо худатон бо чашми онҳо нигоҳ кунед. ман шуморо бовар мекунонам ки таҷрибаи бебаҳо ба даст меорад. худназораткунӣ ба шахс чӣ медиҳад? инсонҳо ба назорат кардани ҳама чиз қодиранд, ҳатто ба фикру андешаҳояшон ҳам. ин яке аз муҳимтарин ва илҳомбахштарин ҳақиқате барои инсонҳо мебошад. ин хислату хусусият аз тарафи худованд ба инсоният дода шудааст. агар шумо шуури худро назорат набаред, пас ба ман бовар кунед ки пас шумо ҳеҷ чизро назорат бурда наметавонед. шуур ин сармояи рӯҳию маънавии шумост. онро нигаҳбонӣ кунед, бо эҳтиёткорӣ онро истифода баред. ана барои ҳамин ҳам ба шумо қувваи ирода дода шудааст. афсӯс ки қонуни ҳамаи моро, он ки ҳамаи моро аз шахсонеро ки донистаю надониста ё ин ки қасдан ба шуури мо фикру андешаҳои манфиро ҷой медиҳанд, ҳимоя карда наметавонад. ҳамин хела инсонҳоро ки корҳои нодуруст мекунанд бояд сахт ҷазо дода шавад, зеро онҳо ҳуқуқи инсонро поймол мекунанд. маҳз ана ҳамин хел шахсон мехостанд томас эдисонро бовар кунонданӣ мешуданд ки вай ин машинаро ки овози инсонро сабт намуда аз нав такрор карданиро сохта истода буд, гӯё сохта наметавонад, зеро то ин дам ҳеҷ кас чунин дастгоҳро насохта буд. вале ҷаноби эдисон ба онҳо бовар накард. вай хеле хуб медонист ки ақлу хирад ба ҳама кор қодир аст ва он чӣ ки дар тасаввурот маълум аст ва бо ҳамин ихтироъкориҳо эдисонро машҳури тамоми олам гардонида буд. бадхоҳон ба вулворт ки моли маҳсулоташро бо нархҳои 5-10% арзонтар аз бозор ба фурӯш гузошта буд, мегуфтанд ки вай аз ин кораш зарар мебинад. вале вай ба гапи бофтаҳою лофи бадхоҳон гӯш накард, эътиборе надод, зеро хеле хуб медонисту боварӣ дошт ки ҳар он чӣ ки бо боварии калон ва эътиқод оқилона карда мешавад, албатта иҷро хоҳад шуд. аз ин ҳуқуқи худ истифода карда вай соҳиби сарвати калон зиёда аз $100 миллион гардид. ҳамон шахсоне ки ба корҳои Генри Форд шубҳа доштанд вақте ки аввалин автомобили худсохташро бар кӯчаҳои Бостон баровард, онҳо писханд зада буданд. баъзеҳо чунин ҳисоб мекарданд ки ин чизи нав оянда надорад. дигарон мегуфтанд ки ин чизи навсохтро ҳеҷ кас харидорӣ намекунад. Генри бошад
гуфтааст ки мақсади ман дар тамоми курраи заминро бо автомобилҳо давр задан, онҳоро шумории автомобилҳоро зиёд кардан аст. мақсади ман истеҳсоли автомобилҳоро дар тамоми курраи замин паҳн кардану зиёд кардан ва ба одамон нафъ расондан аст. вай ба қавлаш вафо кард. бигузор ҳамин шахсоне ки сарватманд шуданианд дониста монанд ки фарқи байни ҷаноби Генри Форд ва дигарон он аст ки ҷаноби Форд ақлу хирад ва фаҳму фаросаташро хеле хуб медонад ва онро назорат кардаву идора карда метавонад. албатта ақлу хирадро ҳама дорад, вале на ҳама онро дуруст ва мақсаднок истифода бурда наметавонанд. ҳамин тарзи назораткунӣ ин натиҷаи истеҳсол интизоми сахту зарурӣ мебошад ва одатҳои зарурӣ мебошад. шумо шууратонро идора мекунед ва ё он ки вай шуморо идора мекунад. дар ин ҷо комронию мусолиҳа кор намедиҳад. компромисс вуҷуд надорад. аз ҳама ҳам тарзи беҳтарину амалкунанда ин назорат кардани шуур ин он мебошад ки ба ягон ҳадафи аниқу мушаххас ва ё ягон мақсади муайян саргарм кардани шууру зеҳн мебошад. саргузашти таърихи ҳар як шахси муваффақу комёбро, бобарорро агар дида боред, шумо мебинед ки он шахс худашонро назорату идора кардан метавонанд ва аз рӯи ҳадафу мақсадҳои худашон равона буданд. муваффақияту комёбии идоранашаванда умуман вуҷуд надорад. ҳама намуди ақлу шууру зеҳн дар дасти инсон аст ва худаш метавонад онҳоро идора кунаду назорат барад ва ба пеш барад. оё шумо худсафедкуниро дӯст медоред? ҳамаи шахсони бебарор бо ҳамдигар аз як ҷиҳат хеле монанд мебошанд. ҳамаи онҳо сабабҳои нобарориро пурра медонанд ва ба шумо сабабҳо ва омилҳо, урсҳо, баҳонаҳои хеле ба хубӣ ёфтаашонро шаҳр дода метавонанд. ҳатто баъзеашон факту рақамҳо оварда сабабҳои бебарориашонро дурусттар карда мефаҳмонанд. худро сафед мекунанд ва худро гунаҳгор аслоҳо ҳис намекунанд. вале ин суханҳо, ин худсафедкуниҳо ҷои пулро, ҷои маблағро иваз карда наметавонад. мақсади асосии муваффақу бобарор будан мебошад. ҳозир шумо ба рӯйхати урзу баҳонаҳо ва сабабҳои асосиеро ки як рӯҳшиноси машҳур тартиб дода омода кардааст, ба шумо ман пешкаш менамоям. шумо ин рӯйхатро хеле бодиққат ва ҷиддӣ аз назар гузаронед ва ба кадом аз ин дар рӯйхат будагон шумо аз он истифода кардаед. вале дар хотир доред ки фалсафаи ман гуфтагузаштаи ҳамаи ин урзу манзур ва баҳонаҳоро нодурусту бекор мегардонад. масалан, мана сабабу баҳонаву урсҳои маъмулу асосӣ. агар ман оилаву ҳамсар намедоштам, агар ман ба шахсони тарафдор ба худам шахсони тарафдор медоштам, агар ман маблағи зиёд медоштам, агар ман маълумоти хубтареро омӯхта медонистам, агар ман кори дурусте ёфта метавонистам, агар саломатиам хубтар мебуд, агар ман вақт медоштам, агар замона дигар хел мебуд, агар маро дигарон дуруст фаҳмида метавонистанд, агар ман дар шароити дигартаре медоштам, агар ман метавонистам ки зиндагиро аз нав сар кунам, агар ман аз суханҳои дигарон наметарсидам, агар ман имконияти хубе медоштам, агар дигарон ба ман муқобил намебаромаданд, агар пеши роҳамро ҳеҷ чиз намегирифт, агар ман ҷавонтар бақувваттар мебудам, агар ман ҳамаи чизи хостаамро карда метавонистам, агар ман сарватманд таваллуд мешудам, агар ман бо шахсони дуруст вомехӯрдам, агар ман мисли дигарон истеъдод медоштам, агар ман ҳам ҷуръату ғайрат медоштам, агар ман пештар имкониятҳоямро дуруст истифода мекардам, агар асабҳои маро хароб намекардам,
агар ман ба кори хона андармону бачапоӣ намекардам, агар ман ақаллан каме пул ҷамъ карда метавонистам, агар ман ба хоҷаинам маъқул мешудам, агар ман ҳам касе ба ман ёрдам мекард, агар манро аҳли оила дуруст фаҳмида метавонистанд, агар ман дар шаҳри калон зиндагонӣ мекардам, агар ман метавонистам ки корро оғоз кунам, агар ман шахси озод мебудам, агар ман шахсият мебудам, агар ман инхела фарбеҳ намешудам, агар дигарон аз истеъдодҳои ман бохабар мешуданд, агар ба ман кӯмак мерасонданд, агар ман қарзҳоро соф карда метавонистам, агар ман чӣ тавр буданашро медонистам, агар ҳамон нобарорӣ намешуд, агар ҳама муқобили ман намебуданд, агар ман ин қадар мушкилот намедонистам, агар дар вақташ ман ба ҳамсари муносиби хонадор мешудам, агар дигарон ин қадар кунфаҳм намебуданд, агар аҳли оилаам серхарҷ намебуданд, агар ки ман ба худам боварӣ медоштам, агар ки муваффақият аз ман зоя намегардонд, агар ки ман ба ситораи бахт бо умеду иқболи нек таваллуд мешудам, агар ин ҳаёт дигар мебуд, агар ман кори сабуктаре медоштам, агар пулро гум намекардам, агар ман дар иҳотаи дигарон ҷои дигар мезистам, агар ман гузаштаи дигархелтар медоштам, агар ман кори худро медоштам, агар маро дуруст гӯш карда метавонистам, агар ана ҳамин суханҳои агар ман мардонавор худамро ҳамон тарзе ки ҳастам медидам, ки ман чӣ касам, кистам, он гоҳ ман мефаҳмидам ки дар ман чӣ хел камбудиҳо дорам ва онҳоро ислоҳ мекардам. ана он вақт ман имконият доштам ки аз камбудиҳои худам хулосабарорӣ кунам ва аз дигарон омӯзам. зеро бояд ман фаҳмам ки ман худамро бояд дигар кунам, пеш равам. ман албатта соҳиби мақому мартабаи сазоворе соҳиб гардам, агар ки ҳар чӣ зиёдтар ба худталинкунӣ гузараму ба ҷои урзу баҳонаҷӯӣ сабабковӣ албатта роҳи пешравӣ муваффақшавиро ёфта ба пеш равам ва комёбу муваффақ гардам. одатҳо. ҳамаи ин саволу ҷавоби тартибдодашуда, ҳамаи ин нобарориҳоро ки бо урзу баҳонаву сабабҳо баён карда мешавад, ин хатари калони миллӣ аст. ин одати кӯҳна ба монанди ҷаҳони кӯҳна мебошад ва монеаест барои муваффақшавию пешравӣ. вале сабаб чист ки одамон ин қадар ҳам аз пайи урзу баҳонаву сабабҷӯиҳо мебошанд? барои ман ҷавобаш хеле маълум аст. барои он ки ҳамаи он урзу маъзурҳо, баҳонаҳо, сабабҷӯиҳо ин маҳсули тасаввуроти ҳар шахс аст ва албатта ин одати хеле решаронда мебошад ва инсоният, одамизод аз рӯи хулқу атвораш албатта маҳсулу зодаи худро эҳтиёт мекунад. боз ин ки аз одат халос шудан ҳам кори хеле душворе мебошад ва хусусан вақте ки ин урзҳо самараи амалиётҳои шумо бошанд. афлотуни бузургвор маҳз ҳаминхела ҳақиқатро ба ҳисоб гирифта хеле оқилона гуфта буд: ғалабаи бузургтарин ин ҳамон ғалабаест, он аз болои худ, аз болои калимаи ман ба даст овардан мебошад. боз як файласуфи бузургтари дигар чунин гуфтааст: вақте ки ман фаҳмидам ки ҳамаи он зиштиҳоеро ки дар дигарон мебинам аксу бостоби худи ман будааст, ҳайрон шудам. умуман дар ин бора Элберт Хаббард чунин гуфтааст: барои ман ҳамин масъала муаммо мебошад ки сабаб чӣ бошад ки одамон вақти зиёдеро барои худфиребӣ сарф мекунанд ва урзу баҳонаҳою сабабҳои зиёдеро барои пӯшондани заифиҳояшон, камбудиҳояшон мебофанд. ҳамин вақте ки беҳуда ба ин корҳо сарф кардаашонро агар барои ислоҳ намудани камбудиҳо
خودشان روانه میکردن، آنگاه بهانه کافتن و گشتن هم شرط نبود. همینجا میخواهم که اندیشه خودم را اویدی این مسئله گفته گذارم. زندگی این شاهمات است و در مقابل شما وقت میستد. هر دمی که شما دودلگی کرده حرکت را سست کنید یا راه درست را نیافته باشید، پس حریف شما وقت این سست ارادگی شما را نمیبخشد. اگر پیشتر شما برای کامیاب نشدنتان سبب عرض داشته باشید، پس اکنون در دست شما شاه کلید اداره کنی زندگی را دارید و با آن در خزینه های ثروتمندشوی را گشوده میتوانید. این شاه کلید گرچنده که ناعیان باشد هم ولی خیلی پرقدرت است. مقصد در شعور شما بیدار نمودن خواهش زیاده و سوی ثروت و سوی ثروتمندشوی میباشد. کوشش کردن عیب نیست، ولی برای استفاده نکردن امکانیت های مساعد، شرایط های ضروری البته جواب دادن شرط است. قیمتش باشد نابرابری است. شما حرکت کنید و کلید موفق شوی را به کار درآورید و البته شما پاداش آن را البته میگیرید که این قناعتمندی نصیب خواهد گشت. این قناعتمندی همان کسی را نصیب میگردد که وی از بالای خودش غلبه کرده توانسته باشد، کسی که با پررگی طلب کرده باشد و البته با پررگی گرفته باشد. پاداش حرکت البته مکافات است. آغاز میکنیم، باور میکنیم. امرسون ابدزنده گفته بود همه به هم دیگر میل داریم، پس البته ما هم با هم وا میخوریم. انا همین فکر این شخص بزرگ را قوت داده. من میگویم خواننده محترم، ما با هم دیگرمان میل و رغبت داشتیم و در صحیفه های این کتاب با هم دیگر وا خوردیم. امیدوارم که شما هر مراد و مقصدی که از مطالعه این کتاب میخواستید داشتید، البته خداوند آن را اجرا گرداند. فکر و اندیشه ها برای خاطره همه هم ترس و هراس دارند و بعضی آنها اساس دارند و بعضی ترس و هراس ها بیخبر پیدا میشوند. اینها از دودلگی و شبهه ها پیدا میشوند. آنها را از خود دور کنید. شما به من عرض و بهانه های یاتان را گفتن گیرید، من درباره شما کی بودن نتان را گفته میتوانم. عرض و بهانه برای شخصانی که ثروتمند شدنی هستند و سوی ثروت میروند اصلها لازم نیست. خوشبختی در پول نیست، ولی فقط همین پول شخص را خوشبخت و سعادتمند گردانده حلاوت و راحت جان و تن میباشد. تکرارم میگویم خوشبختی در پول نیست، ولی فقط همین پول شخص را خوشبخت و سعادتمند گردانده حلاوت و راحت جان و تن میباشد. صحت سلامت بودن این بایگری، این ثروت کلانتری نمیباشد. شما از بالای ترس و هراس غلبه کنید و شما از همه درد و رنج ها خلاص میشوید. بایگری های کلان شما را در پیش انتظارند و حرکت کنید آنها را به دست آورید. مردانگی و دلیری، پرقدرتی، شجاعت همیشه غلبه میکند. از تاریخ شخصان بزرگ و ثروتمندان عبرت گیرید. فکر و اندیشه کنید و موفق و باورا و ثروتمند شوید.